Абдулҳамид Самад. Паррончакҳо. Ҳунари дигарон надидан айб аст, дидани айби хештан ҳунар аст. Соҳиб. Боби якум. Дар рӯзи имтиҳони нахустин ба ӯ писари раис ном ниҳоданд. Ин номро кӣ ба ӯ дод, танҳо ман медонам, вале ҳозир чунон ҳолате ба амал омад, ки зери бори хиҷолат мондам. Дилам таҳ рафт ва ночор нигоҳамро аз ӯ гурезондам. Боби дуюм. Ана чоруминаш ҳам баромад, нидо баровард яке. Лабу лунҷаш овезон ку, ин берӯзӣ ҳам аз имтиҳон афтода бошад. Даромадгоҳи донишгоҳ, ки занбӯрхонаро мемонд, якбора хомӯш гашт. Ҳама ба берӯзӣ чашм дӯхтанд. Ӯ бедимоғ бо сари хам калавида калавида қадам мениҳад ва бо дастрӯмол арақҳои буни гарданашро пок мекард. Лабони парсингбастааш, ки ҷо ҷо кафида буданд, ноаён мепариданд. Аз пеши навбатдорҳо гузаштан замон бачаҳо атрофашро ҳалқавор печонданд. Шер ё рӯбоҳ? Кадом савол омад? Вай ҷавобе надод, танҳо ба кисаи сари синааш даст бурда коғазеро баровард. Ҷавоне пешдастӣ кард ва чанг зада варақаи имтиҳонро гирифт. Чашмҳо ба рӯи коғаз дӯхта шуданд. Сонияе ҳама дам ба дарун заданд. Сипас якбора овози чанд кас ба гӯш расид: «Аъло ку, наход, ӯ сағирае!» Танҳо як ҷавони лоғарандоми навхат дасти ӯро сахт фишурда, ба оғӯшаш ҳам кашиду бо овози пурҳаяҷон пичиро зад: «Офарин! Гуфтам ку, беҳуда ғам мехӯрӣ. Муаллим ҳам боварӣ дошт, ки баҳои аъло мегирӣ. Шунавад, хурсанд мешавад». Вай дам назад, вале магар шармид, ки ба рӯяш сурхӣ дамид. Нигоҳашро ба пеши пояш дӯхт. Ин лаҳза варақаро, ки ҷо ҷояш аз арақи ангуштон доғдор шуда буд, ба ӯ баргардонданд. Вай онро дутах карда, боз ба кисааш андохту ҳамроҳи ҷавони навхат рафта, аз бачаҳо дуртар истод ва дубора варақро гирифта, дуру дароз ба он нигарист. «Дидӣ, ҳамаи овозаҳо дурӯғанд. Дониш бошад, панҷ ҳам гирифтан мумкин», ба ман нигариста маънидорона гуфт амакам. «Дониша тағои зӯр бошад, гӯед», луқма партофт як ҷавони пакана, ки мӯйлаби налшакл дошт. Ӯ тугмаҳои куртаи рахрахи остинкӯтоҳашро то сари ноф кушода, майкаи гулдӯзиашро намоиш медод, вале мӯи ҷингилаашро палмосида, мисли хурӯсбача якто якта қадам партофта, аз назди мо дур рафт, лекин якбора баргашту хусуматомез гуронгид: «Дар пешонии ин ҳашарот аз аввал баҳои аъло навиштаанд. Баҳои инҳо, мактаб, ҷои кори ояндаашон пеш аз таваллуд шуданашон муайян мешавад. Лом нагӯяд ҳам баҳои аъло мегирад, нахоҳад ҳам соҳиби диплом мешавад. Воҳима ҳам андоза дорад, ошно», аз болои китоб сар бардошта гуфт ҷавоне ва афзуд: «Дилама вайрон накун, э додар». Боз мағрурона лаб ба гуфтор кушод пакана: «Пӯсти ин зотҳоро ман аз чармгарӣ мешиносам. О, ту агар ман бар ин 3 сол омада ноумед бармегаштӣ». Пакана норозиёна даст афшонд: «Рӯи дурӯғгӯи сиёҳ, тамоми китобҳоро хонда об кардам, лекин тағои зӯр ки надорам, обам ранг намегирад». Бачаҳо истеҳзоомез хандиданд. Пакана, ки зоҳиран худро бепарво меангошт, аз ин оташин гашт. «Бовар намекунед?» асабиёна пурсид ӯ ва чашмони тангашро бозӣ доронда, атрофро аз назар гузаронду сипас шикамашро ба дарун кашида, аз таги майкаи гулдораш китоберо баровард. «Ана ин китобро бо чашми худатон бинед. Аз хондану варақгардонӣ туппа бар ин шудааст». «Муҳаббатат ба китоб бениҳоят зиёд будааст, додар», пичингомез гуфт амакам ва ба хараки бари роҳ, ки сояи дарахтони себ ба болои он афтода буд, амонат нишасту бо ришханд афзуд: «Ҳама маънию мазмуни китобро дар сар ҷо кунанд, ту онро дар шикамат мегардонӣ. Агар китобро об карда хӯрда бошӣ, чаро онро боз рустӣ ба имтиҳон медарорӣ?» масхараомез пурсид духтараке. «Барои эҳтиёт, ҷонакам», сохтакорона хандид пакана. «Ягон кас ки аз пасам намедаваду Бале намегӯяд, мисли моргазида аз ресмони ало метарсам. Инҳо чӣ? Вай бо нафрат ба ҷавон, ки бо дӯсташ ҳанӯз ҳам суҳбати нарм дошт, теғ нигоҳ карда ғурунгос зад. Савлаташро бинед, писари раисия. Э, хок бар сари тақдири бадам! Пакана мисли шаттоҳон уҳувоҳкашон печутоб хӯрда, ба пешонааш муште фаровард. Дар вақташ агар очаи ман ҳам ба ягон раис мерасид, корҳо ванг мешуданд. Ҳоло ҳам дер нашудагист. Очата арӯс карда меовардию дили муаллима сарсафеда меёфтӣ, луқма партофт ҷавоне ва садои хандаи ҳозирон саҳни донишгоҳро пахш кард. Лекин қоҳқоҳи Пакана аз ҳама баландтар буд. Ҷавон ин дам хастаҳол ба гӯши чашм ба тарафи онҳо нигаристу дар лабаш табассуми аҷибе сайр кард ва чашмони пурхаёлаш аранге дурахшиданд. Дӯсташ меҳрубонона даст ба китфи ӯ ниҳод ва гӯшакие карду завқид. Пакана табассум, дурахши чашмон, гӯшакӣ ва хандаи онҳоро ба тарзи худ маънидод кард. Ба ҳоли мо хандид. Ҳашароте, хараш аз лой гузаштия. Нафраташ аз паси онҳо, ки ба сӯи баромадгоҳ равон буданд, нигарист ва ба кароҳат афзуд: бинияш осмона мехарошада. Хайр, агар донишҷӯ шавам, оннаи ин хел писари раиса дар чашмаш нишон медиҳам. Пеш аз имтиҳон дода дасту ниятро каҷ нагир, ки ба мақсадат намерасӣ, насиҳатомез гуфт амакам ва байти дӯстдоштаашро ба забон овард: ба худододагон стеза макун, ки худододаро Худо додааст. Ин гапи замони феодалӣ кӯҳна. Чӣ, Худо танҳо онҳоро мебинад? Ё ту ҳам аз паси ягон писари калоншаванда балегӯӣ омадӣ? Рӯи лундаи Пакана аз ғояти ғазаб тира гашт ва сиёҳии чашмонаш ба даврзанӣ даромад. Мо ҳам 10 соли сари сол хуни ҷигар шуда дар мактаб хондаем. Ӯ ғайёрона ба амакам дида дӯхт ва китобро боз ба таги либосаш пинҳон кард. Амакам ба даромадгоҳ, ки он ҷо ҷунбуҷол ва ғавғои бачаҳо селии занбурҳои ба шӯр омадаро ёдрас мекард, дергоҳ нигариста ба сукут рафт. Баъд ба мулоимат гуфт: писари раисҳо ҳам одаманд, додар. Гап дар сари кӣ будани писари кӣ будан нест. Донишат нағз бошад, мегузарӣ. Писари раис, писари вазир ҳам бошӣ, ҳазор тағои зӯр ҳам аз пасат давад, аз дониш, аз ақл, фаросат камбағал бошӣ, ҷонкоҳоният бефоида, гуфт вай. Сипас хаёломез афзуд: инро имтиҳон мегӯям. Худат ягон бор имтиҳон супордаӣ? Истеҳзоомез хандида пурсид Пакана. Аз лаблаби гапҳоят маълум, ки тамоми умр тути бедона хӯрда гаштаӣ. Амакам дар ҷояш як такон хӯрд ва ҷояташ хеле хаёле дигар гашт. Бешак, таънаи Пакана ба иззати нафсаш расид, вале сир бой надод, балки аранге овоз баровард: ҳам имтиҳон, мо аз осиёб омадему ту мегӯӣ, ки дӯл холӣ. Барои одами оқил ҳар рӯз, ҳар соати умр, ҳамин гапҳои мо ҳам имтиҳон аст. Инҷо осиёб неамад. Чашмонашро мисли мор бозӣ доронда нидо кард Пакана: пули сирот бари инҷо. Гӯсфандсавор мегузарад, бегӯсфанд меафтад. Аз паси писарат омадӣ. Хайр, агар бармаҳал пеши обро чим зада бошӣ, корат ванг мешавад. Дар лабони амакам ба зӯр табассум давид. Вай ба дарахти себ такя кард ва нафаси тӯлоние кашид. Ин нишонаи ранҷиши ӯ буд. Ман ба ташвиш афтодам, зеро гумон мекардам, ки ҳоло амакам писара Паканаро аз об гирифта балой мезанаду дар назди ин қадар одам шарманда месозад. Охир вай хуши шунидани гапҳои сафсатта, ба гуфти худаш бемағзро надорад. Ба болои ин ӯ яке аз нахустин дастпарварони ҳамин донишгоҳ мебошад. Ин гуфтугӯ хаёли маро ба деҳа бурд. Воқеан, дар деҳаи мо ҳам, ки ҳамшафати шаҳр аст, дар хусуси қабули довталаб ба мактабҳои олӣ ҳамин хел ақида вуҷуд дорад. Гавҳорат аз осмон афтода бошад ҳам, бетағоӣ, яъне мададрасону ришва додан дохил шуда наметавонӣ, бо исрор мегӯянд баъзе тоифаҳо. Волидайни аксар бачаҳо ба ин ҳангомаву афсонаҳо бовар карда, аз паси ҷустуҷӯи тағоӣ ё миёнарав меафтанд. Боз аз ҳама бадаш он аст, ки ин ғамхории онҳоро фарзандонашон ҳис мекунанду танҳо ба тағоиҳояшон умед мебанданд. Баъд тамоми умр дар сояи дигарон гаштану осонакак зистанро авлотар медонанд, балки ин хислат дар хуну дар пӯсташон ҷо мегираду сарбории падару модар мешаванд. Ба одамоне, ки ин ақидаро мепарварданд, оши амаки ман ҳеҷ гоҳ намепазад. Тағоӣ аз ҳама зӯру беминнат дониш аст, боре ҳангоми чунин баҳс гуфт вай. Вале чанд кас далел оварданд, ки писари ғайюри савдогар номи худашро дуруст навишта наметавонисту ба шӯъбаи иқтисодии донишгоҳ дохил шудааст. Дохил шудан ба як тин намеарзад, бо қатъият гуфт амакам. Ин хел корчалону рӯбоҳбозон дар ҳар ҷо роҳ меёбанд, лекин умри дароз намебинанд, шарманда мешаванд. Вай камеш хомӯш монд. Ба хаёлам, хандаи пичингомези одамон аламашро овард, ки боз ба исрор гуфт: «Хайр, як диплома ҳаром мекунанд, лекин манфиаташ ба ҳеҷ кас намерасад, обрӯ, қадру қимате намебинад, зеро бунёд, дилу нияташ пок нест, балки дипломи гирифтааш дарди сар, азоби ҷонаш мешавад. Чиаро? Барои он ки соле кор накарда, ё аз рӯи баднафсиву тоҷорҷгарӣ, ё аз рӯи ноодамӣ, ё аз рӯи нодонӣ ба сад бало афтода, оби чашм мерезад. Муаллим, ин гапҳои шумо барои таскини дил аст. Дар асл корди ҳамин корчалонҳои лаънатӣ доим болои равған. Бо истеҳзои соддадилона гапи ӯро бурид бобои Салим, ки то ҳол хомӯш менишаст. Ӯ риши пахмоқи зарчатобашро бо панҷа шона зада, ба як фориғболӣ ба худаш хост суханашро идома дод: «Муаллим, тухми ин мардуми ҳанноту шайтон дар ягон давру аср аз рӯи замин кам нашудааст. Якташ мурад, шукрона мекунӣ, андаке осуда мешавӣ, лекин боз мебинӣ, ки аллакай ҷойгираш пайдо шудааст. Аслаш сирру савдои ин балора Афлотун бошӣ ҳам фаҳмидан мушкил. Мани мӯйсафед баъзан шабҳои дароз нахобида, ба ҷои гӯру қиёмат, рӯзаву намоз, биҳишту дӯзах ҳамин гапҳоро фикр мекунам». Пирамард хандида, чорпанҷ дандони фарсудии сиёҳтобашро, ки дар ҳар ҷо ҷо ҷои вораҳои даҳонаш каҷу килеб меистоданд, бо ангуштони шахшулаш ҷунбонда, ранҷишомез илова кард: «Муаллим, баъди ҷанги Гермон чанд сол гузашт? Ҳа, ана 35 сол боз ман ба ҳамин дандонҳо нон хӯрда зинда мегардам, лекин сағираҳои дина аз тухм баромадаи ғайюр соҳиби дандонҳои тилло шуданд. Бойҳои пешина нисбат ба дузду ғоратгарони ҳозира камбағал буданд. Дар ҳар хона дута сетаи мошин. Агар аз музди меҳнаташ мошин мегирифт, ҳалолаш буд. Ба якташ гуфтам: чархҳои мошинат аз пули ман аст. Аввал ҳайрон шуд, баъд маккорона ханду гуфт: худо умри дарозат бидиҳад, ки дар сояи давлатат мегардем. О, куҷои ин ҳақиқат аст?» Мӯйсафед нигоҳи қаҳрборашро озмоишкорона ба ҳозирон афканд, сипас сари зону нишасту ғурғур кард: «Ноҳақӣ аз Одаму Ҳавво сар шуда буд. Набошад, чаро замин фитнагар, ҳаромхӯр, шайтон, одамҳои ношудро фурӯ намебарад? Чаро офтоб дузду корчалонҳоро намесӯзонад? Рӯшноиву гармиаш боз ба ҳама баробар аст. Чӣ ба хонаи порахӯр, ки имонашро фурӯхта, писари ношуди ғайюри ба мактаби олӣ қабул кардааст, намесӯзад? Чашми ҳукумат мову шумоем. Чашми ҳукумат, милиса, одамҳои курсинишин худро ба кӯриву карӣ зада, як номоқулиҳое мекунанд, ки даҳонатон воз мемонад. Ягон ҷазо мебинанд? Деру дуруст ҷазо мебинанд». Он лаҳзаҳо ҳеҷ кас, ҳатто амакам, ки бобои Салим ӯро ниҳоят эҳтиром мекунад, сухани мӯйсафедро набурид, чунки вай феъли пирамардро нағз медонист. Мабодо ӯ хашмгин шавад, шумо ҳам пайи дузду корчалонҳо мегӯяду маъракаро тарк мекунад. Не, ҳеҷ кас ба миёни гапи мӯйсафед надавид, нармтар шуд ва ба мулоимат, ҳатто узрхоҳона пичирос зад: «Аз дилсӯзӣ гап мезанем. Охир бачаҳои ғайюр бани хомкаллаҳо мактаба тамом карда, дар колхоз вазифа гиранд, мисли муш хонумони мардума тороз мекунанд. Ё гапам нодуруст?» «Дуруст, бобо», гуфт амакам ва бо шакарханд афзуд: «Ҳар кор вақту соат, аввалу охир дорад». «Кай охираша мебинем?» чорзону нишаста, бо хашм пурсид мӯйсафед. Ва ғолибона ба ҳозирон чашм давонд. Афсӯс, ки як поям ба лаби гӯр расидааст. Э, бачаҳо, ба дидори покатон қасам, ки дарозумрии ман сабаб дорад. Агар тамоми корчалону ҳаромхӯрони ифлоса зин ба пушт бинам, дигар армонам намемонад. Охир мо дар вақташ барои зиёд шудани ҳамин хел тоифаҳои нопок хун рехта мубориза бурда будем. Магар одамӣ ба орзу зинда аст, бобо, ҳазломез гуфт амакам ва таноби суханро ба дигар тараф кашид. Як ҳамдарси мо, бобо, имтиҳони дохилшавиро бо баҳои аъло супорид, лекин ҳангоми суҳбату дарсҳо маълум гашт, ки дониши казоӣ надорад. Мо ҳам аз ин мӯъҷиза гаранг шудем. Имтиҳони нимсола оғоз ёфтанд. Аз санҷиши якум нагузашт, як устоди сахтгирамон аз нодонӣ вай ҳайрон шуда, масхараомез пурсид: «Писар, чаро имтиҳонҳои дохилшавиро аъло супоридиву ҳеҷ чизро намедонӣ? Агар ба ҳамин савол ҷавоб диҳӣ, баҳо мегузорам». «Он вақт, муаллимҷон», сурху сафед шуда, ба таги арақ монда, ночор гуфт ҳамдарси бечораи мо. Тағоям имтиҳон гирифта буд. «Ҳа, ин хел бошад, писар, ту худатро беҳуда азоб надиҳу ба ҳамон тағоят гӯ, ки омада ба ҷоят имтиҳон супорад», ҷавоб дод муаллим. Садқаи ҳамин хел одамони ҳақпараст шавам, сари зону нишаста, бо як шодии кӯдакона нидо кард бобои Салим. Ин хел одамҳоро тоҷи сар кунӣ меарзад. Ана ин хел одамҳо зеби роҳбарӣ доранд. Ҳа, ин одам ба ҳазор дарояд ҳам ба халқу ҷамъият фоида мерасонду зарар не. Ҳоло як духтари резапайкари чашмкабуд, ки дар тан пероҳани чити гули нор дошт, аз имтиҳон баромад. Аз чашмони вай қатраҳои ашк чакида, ба рухсораҳои сурху сафеди кулчамонандаш метаровиданд, вале дар забонаш ханда гул мекард. Духтарак зӯр мезад, ки лабони ба ханда моилашро ба ҳам пайвандад, то дандонҳои резаи аз таъсири ширинӣ сиёҳтоб шудаашро касе набинад, лек наметавонист. Вай бо ноги остинҳои кӯтоҳаш пайваста ашкҳояшро пок карда, аз нигоҳи одамони кунҷков паноҳ меҷуст. «Баҳои нағз гирифтӣ, чаро боз гиря мекунӣ? Бас, айб мешавад», дугонааш китфони ӯро сила мекарду дар буни гӯшаш пичирос мезад. «Ё ранҷондам?» «Не, не», бо овози гирифта и ларзон мегуфт духтарак. Вай акнун рӯяшро, ки аз шодии беинтиҳо мунаввар гашта буд, болои синаҳои бардамидии дугонаш ниҳода, кӯдаквор мемолид ва баробари ӯ қадам мениҳод. «Ҳамин хел гирьям омад, охир мабодо меафтидам». Дугонааш нигоҳи шарарбор як тараф афканду ӯро хоҳарвор ба оғӯш кашид ва ҷониби кунҷи боғи донишгоҳ равона шуданд. Ман аз онҳо чашм намекандам, вале суҳбате, ки чанде пеш дар ҳавлии амакам баргузор шуда буд, ба пеши назарам омад. Он рӯз оғози имтиҳони хатми мактаби миёна буд. Ба хонаи амакам омӯзгорон омаданд. Онҳо дар сояи тути лаби наҳр болои суфа нишаста, дарҳол тахтаи шоҳмотро пеш кашиданд. Нолаи ба тахта кӯфтани мӯҳраҳо бо шилдир-шилдири оби наҳр ва хиширхишири шоху барги дарахтони тут як шуда, хомӯшии ҳаловатбахши ҳавлиро халалдор кард. Ман тамошои шоҳмотбозиро нағз мебинам, аммо ба тахта сар задани мӯҳраро мисли донаҳои арра, ки чӯбро реза мекунад, майнаро озор медиҳад. Боз баъзе мухлисони шоҳмот мегӯянд, ки кайфи ин бозӣ маҳз дар ҳаёҳу ва аз рӯи тахта сахт кӯфтани мӯҳраҳост. Ба назди меҳмонҳо дастархону чой бурдам. «Муаллим, Наимро ба кадом мактаб дохил мекунонед?» ногоҳ пурсид яке аз омӯзгорон. Сарҳисобамро гум кардам. Дилам дар қафаси синаам ба бозӣ даромад. «Ба куҷое дилаш хоҳаду зӯраш расад, худаш дохил мешавад», бепарво ҷавоб дод амакам ва гапро ба дигар тараф кашиданӣ шуд. Аспа гурез, ки ҷавонмарг мешавад. Дониши худаш ҳам бад неву боз ягон мушкилкушо дар кор, луқма партофт муаллими ҷуғрофия Халилӣ ва илова кард: Шароит ба худтон маълум. Фаромӯш накунед, ки шумо, оҳанги суханашро мутантан кард ӯ, Наимро барои ба мактаби олӣ дохил кунондан ин ҷо овардаед. Амакам бо гӯшии чашм сӯям назар андохт. Ман акнун ба худ омада, ба баҳонаи пеши оташдон рафтам ва барои чойҷӯшонӣ оташ дар додам. Сипас аз шӯълаҳо чашм наканда шохчаҳои хушки бедро сари зону чарс чарс шикаста ба оташдон партофтам. Аҷоиб одам аст амакам, мулоимтабиат. Ба гуфти баъзеҳо, суханҳояшро ҳисоб карда аз даҳан мебарорад. Дар хона танҳо бо кӯдакон шӯхию бозӣ карданашро дидан мумкин. Дар назарам, дар ҳар як нигоҳ, ҳар як ҳаракати ӯ на камтар аз суханҳояш маъние доранд. Ин хислаташ ба ман ниҳоят хуш аст. Муттако мушкилкушои аз ҳама беминнат китоб аст, домло. Овози амакам ва садои ба тахта бархӯрдани мӯҳраҳо пайваста ба гӯшам омад. Дар назди бачаҳо ин гапро гуфтан хуб нест, шах. Ин гапатон маълум. Мо ҳам аз фанни омӯзгорӣ имтиҳон супорда будем. Ин бачаҳо балоанд, ҳама чизро медонанд. Як моҳ баъд номаи камол мегиранд. Ранҷишомез худро сафед кард Халилӣ. Солҳои пеш вазъият тамоман дигар буд. Ҳар кас ба қадри донишаш ба мактабҳо ҳуҷҷат месупорид, ҳадди худро мешинохт. Ҳоло чӣ? Ӯ сохтакорона хандид. Обрӯи баъзе сарҳои бемағз аз ҳама баланд. Як хел бачаҳо дар ин ҷо аз мо ба зӯр се мегиранд, дар мактаби олӣ чору панҷ. Баъд мебинӣ, ки дар дили шогирдҳои нодон ва сустхонамон ҳавову ҳаваси олимшавӣ ҳам пайдо шудааст. Кас ҳайрон мемонад. Ҳамин шароитро кӣ ба вуҷуд овардааст? Оромона пурсид амакам ва бо ҳамон оҳанг худаш ҷавоб дод: худамон. Лекин аз ин кажрафторию ноодилиҳо оқибати нағз надоранд. Амакам ҳанӯз ҳам ба дарахти себ такя карда хомӯш меистод. Офтоб ба қиём омада, ҳаворо дамгиртар месохт. Баргҳои ток он тозагӣ, он тароватеро, ки саҳар доштанд, алҳол гум карда, пажмурдаву саркашол менамуданд. Ин мардуми соддалавҳро бинед. Кору борро партофта, ҷони худ ва дигаронро ба азоб монда, аз саҳар то шом беҳуда гирди донишгоҳ тор метананд. Беҳаёӣ аз ин зиёд нест. Гузарондам аз дил ва нигоҳам ба амакам бархӯрд. Вай ҳанӯз ҳам аз ҳаракатҳои пакана чашм наканда ба андешаи побанд буд. Ногоҳ хаёле ба дилам панҷа заду дар ташвиш афтодам. Мабодо аз алами зиёд ба пакана моҷаро бардорад, гуфтам ба худ. Охир амакам одами шатто, воҳимагару фитнаангез. Онҳоеро, ки ба дили кас тухми ҳаросу ноумедӣ мекоранд, ба гуфти худаш, аз нонхӯрак ҳам бад мебинад. Ман лаҳзае илтиҷоомез ба чашмони пурхаёли амакам нигаристам ва аз нигоҳи орому бохиради ӯ як сухани дӯстдоштаашро хондам: ба нодон насиҳат ҳайф аст. Боби се. Одамоне ҳастанд, ки бо як дидан дар дил маскан меёбанд, меҳр пайдо мекунанд, ва боз тоифаҳое вуҷуд доранд, ки бо як назар хорвор ба чашм мехаланд, нафрати касро бедор мекунанд. Ман ҳоло аз байни бачаҳо паканаро ҷустам. Ӯ пеши даромадгоҳ бо паҳлӯдарӣ такя зада духтареро ба гап мекашид ва мудом як лабашро каҷ мекард, ки вай дандонҳои тиллояшро бибинад. Одами доништалаб, баору баномус ин хел нест. Овози нарми амакам ба гӯшаш расид. Суғур бар ин фарбеҳ аст. Рангу рӯяшро бин, мисли хуни бинӣ суб-сурх, бешарм. Боз ҳамроҳаш китоб медарорад. Вай таассуфомез рӯй тофт. Доништалаб шабу рӯз болои китоб ҷон мекоҳонад, ранг зад мекунад ва ба мақсад расад. Пай бурдам, ки амакам ба ғоят дилтанг шудааст. Барои ин аз ин варта ӯро раҳондан гуфтам: амак, навбати даромадани ман ҳоло дур аст. Ин ҷо беҳуда азоб кашида истодан чӣ лозим? Як гап ба ноги забонам омад, хостам онро фурӯ барам, нашуд. Боз одамҳо гумон накунанд, ки шумо балигӯй омдед. Вай даме ба андеша рафт, сипас аз ҷояш бархост. Хай, барор мехоҳам, гуфт, ба хаёле табассум кард. Саросема нашав, писарам, ба мулоҳиза ҷавоб деҳ. Ба гапҳои беҳуда асло бовар накун. Муаллимҳои имтиҳонгир ҳам инсонанд, дилу инсоф доранд, инсонанд. Дар чойхона интизорат мешаванд. Ӯ бо тамкин аз байни ҷавонон қадам ниҳода сӯи истгоҳ рафт. Ман нафаси сабук кашида ба нигоҳам ӯро гуселондам. Чӣ ҷои пинҳондорӣ! Суханҳои охирини амакам ба дилам нерӯву умеди тоза бахшиданд. Дилбардор лозим будааст, гуфтам ба худ, аммо балегӯй дарди ҳарина. Ногоҳ Пакана дар таги фукам пайдо шуд. Ба гумонам, вай ҳам маро шикор мекардааст. Кӣ медонад, шояд дар чашми ӯ мо ҳам гови ало намудем, ё ин ки аз суханҳои талхи амакам алам кашидааст, ки чун каждум нестад. «Ҳой, бачаҳо!» — фарёд кашид ӯ. «Ин сағира ҳам хеши ягон раис аст ё тағоят имтиҳон мегирад?» пурсид аз ман ва тамасхуромез хандид. Шон дар чойхона интизор мешудааст. Баъзеҳо бо шубҳа, қисме бо ханда ба ман чашм ало карданд. Ҳолатамро худам медонаму бас. Хун ба сарам зад. Хостам даҳони ин бериёи шатто ва фитнаангезро даронам, аммо таъкидҳои амакам садди роҳам шуданд. «Сад муштро ба худ раво бину, як мушта ба кас назан», доимо таъкид мекунад вай. Хайр, ягон вақт навбати ман ҳам мерасад. Ноилоҷ худро таскин додам. Он рӯз чунон иттифоқ афтод, ки ману Пакина дунболи ҳамдигар ба имтиҳон даромадем. Вай дар курсии шафати ман нишаст. Омӯзгорони имтиҳонгир се нафар буданд: яке мӯйсафеди хароби айнакдор, дигаре миёнаумри тоссар ва ҳар замон месулфид, сеюмӣ ҷавони мағрурнамое. Онҳо магар аз тӯл кашидани имтиҳон хаста шуда буданд, ки кӯтоҳ, саҳеҳ ҷавоб диҳед, мағзи гапро гӯед, кифоя, таъкид карданд. Ман саволҳоямро бори дигар аз назар гузарондам. Диламро ҳиссиёти гуворое фаро гирифт. Ба ростӣ, дар бораи ҳар як савол тасаввуроте доштам. Аз ин рӯ осудаҳолона ба гӯшаи чашм ба Пакана назар афкандам. Вай мисли он ки дар сари сӯзан нишаста бошад, беқарор буд. Гоҳ аз киса коғазро мебурад, гоҳ ба бачаҳои дар пешу қафояш нишаста чизеро мепурсид. Яке сар меҷунбонд, дигаре кифт дар ҳам мекашид, сеюмӣ худро нодидаву ношунида меангошт. Ҳама андеши осон кардани мушкили худро доштанд. Пакана даме музтар шуд. Дар ин ҳолат рангу рӯ ва бозии чашмони ӯ каме дигар шуд. Сипас чеҳрааш сиёҳтоб гашт ва қаҳру аламро дар дилаш ғунҷонида натавонист. «Дар берун шатта мехӯрӣ», дуғ зад ба ҷавоне. «Ӯ бача, ин ҷо бозор не, ба саволҳоят тайёрӣ бин, вақт ғанимат», ба Пакана нигариста ғурунгид муаллими тоссар, ки арақҳои шашқатори сару либояш рӯяшро пайваста бо дастрӯмолаш пок мекард. Пакана лаҳзаи сангвор ноҷунбон истод, лекин бадтар чашмонашро чун афсунгар аз рӯи муаллимон наканда, дуздвор ба таги куртааш даст бурд ва китобро баровард. Ман нафас накишида ҳар як ҳаракати ӯро мушоҳида мекардам. Аҷаб, ки вай ба гуноҳ даст мезаду аз тарс пойҳои ман меларзиданд. Пакана бо эҳтиёт китобро рӯи зонуяш кушод гузошт. Акнун варақ мегардонд, ки он раҳо шуда рӯи фарш афтод. Ӯ як қад парид. Дақиқае сарҳисобаш гум шуд, вале дарҳол худро ба даст гирифта, ончунон ором ба рӯи миз дида дӯхт, ки гӯё воқеа рӯй надода бошад. На танҳо ман, дигарон низ аз хиҷолату ҳайронӣ лаб газидаву сар хам карданд. Омӯзгори ҷавон бархесту қадамшон назди Пакана омад ва хам шуда ба буни гӯшаш пичирос зад: «Китобро гиру рӯи миз бигзор». «Кадом китоба?» — эътирозомез пурсид Пакана ва бемайл ба рӯи фарш назар андохт. «Ин китоби ман нест». «Китоби ту ҳам набошад, онро аз рӯи фарш бардор. Зери по мондани китоб убол аст», хастаҳол луқма партофт муаллими сафед сарсафед, ки мӯи нуқрафоми ӯ ба чеҳраи мисрорангаш нуру салобате мебахшид. Гӯё гап байни ӯ ва муаллими тосар гурехта бошад, ки вай мудом аз тиреза ба чанорзори кӯча менигарист. Пакана ноилоҷ хам шуда китобро бардошт ва ба гӯшаи миз ниҳод. Акнун вай нигаҳашро аз муаллимон мегурезонд ва мисли кулфатзада дам ба дам оҳи сард мекашид. Вай ба назарам вақт ба назарам кашол ёфт. Довталабони аз мо пештар ба имтиҳон даромада яке бо сари хам, дигаре бо табассум аз дар берун мешуданд. Паканаро намедонам, вале дили ман мисли гунҷишкбача дар такопӯ буд ва ҳар замон фишурда мешуд. Ин дам танҳо «ба мулоҳиза ҷавоб деҳ» гуфтани амакам тасаллоям мебахшиданд. Омӯзгори ҷавон номеро ба забон овард. Пакана бо дили нохоҳам, гӯё ки ба қафояш санги осиёб баста бошанд, ба зӯр аз ҷояш бархост. Ин муддати муддаои дили ман буд, зеро дар таги дил орзуе доштам, ки ҷавобҳои ӯро шунавам. «Ҳош, саволҳоят номаатро ба ман деҳ», гуфт муаллими тосар. Сипас чашмонашро нимроҳ карда, лаҳзае ба рӯи коғаз нигарист ва бо сурфаҳои хушк сохтакорона гулӯ равшан карду луқма партофт. Саволҳо осон ку. Дар бораи шӯриши Степан Разин кӯтоҳака гап зан. Пакана, ки мисли гаҳвораҷунбонак пайваста меҷунбид ва лаби поинашро таги дандон мениҳод, дусе маротиба номи Степан Разинро ба забон оварду якбора гунг шуд. Ӯ монанди гӯсолае, ки баногоҳ аз чизе хоста бошад, чашмонаш ало ба муаллимон каж-каж нигарист. Саволи дуюмро ҷавоб деҳ, дуди сигареташро аз тиреза ба берун пуф карда гуфт муаллими сарсафед. Анҷумани дуюм кай, дар куҷо мегузашт, чӣ хел масъалаҳоро ҳал кард? Пакана дар берун булбули гӯё, ин ҷо забонбаста гашт ва аз сару рӯяш арақ мешорид. Обат аз туппаат ҷудо шуда, гуфтам ба хаёлам. Ана майдон, ҳунаратро нишон деҳ. Ӯ чанде ба шифт нигарист, баъд мисли одами дар таги дор истода оҳи вазнин кашид. Аввал хирнояш поину боло ҳаракат карду сипас овози ларзонаш баромад. Садояш хиррӣ, суханҳояш бесару нӯк, дарҳам барҳам. Гапро рӯдаи гов барин дароз накун, писар, обрӯяшро дарҳам кишида бедимоғ гуфт муаллими тоссар. Аз мавзӯъ ҳар қадар дур равӣ, бори худат бештар вазнин мекунӣ. Беҳтараш бигӯй, аз дар ин анҷумани таърихии ҳизб чӣ навигарӣ даровард? Навигарии бисёр, як олам навигарии калон, муаллим. Худат ҷавони бақуввату донишат суст аст, гилоомез гуфт муаллими ҷавон. Нағз тайёр шудан лозим буд. Ҳамаи китобҳоро хондам. 3 сол боз меоям. Ҷон, муаллимҷон, хоки поятон шавам. Як баҳо, мисли гадо гарданашро каҷ карда ба тавалло даромад Пакана. Омӯзгори ҷавону тосар ба якдигар нигаристанду болобонашон ришханд давид. Эҳтимол, онҳо ин хел махлуқҳоро хеле борҳо дида бошанд, ки бепарво буданд. Муаллими сарсафед ҳанӯз ҳам банди хаёл аз берун чашм намеканд. Вай он чунон ором ва бепарво буд, ки гумон кардан, ки сигарет дар лаб хобаш бурдааст. Танҳо аз сӯрохҳои бинияш пилта пилта дуд баромада, печутоб хӯрда, дар фазо паҳн мешуд. Баъзе олимҳо ҳам одамони аҷибанд. Доимо таъкид мекунанд, ки сигарет заҳр аст, лекин худашон бе ҳамин заҳр зиста наметавонанд, гуфтам дар хаёлам. Муаллим боз чанде сигарет кашид, баъд гӯё ки аз сӯзиши байни ангуштон ва лабонаш ба худ омада, як такон хӯрд. Бо кароҳат нӯги сигаретро ба хокистардон пахш карда, айнак ба рӯи миз гирифта ба чашм монд ва дуру дароз ба Пакана нигарист. Дар ҳалқаи чашмон ва пешонии ӯ чинҳои нав пайдо шуданд. Вай бо ангуштони зардтоби борику чангакаш, ки ноаён меларзиданд, хомаро қоҳилона бардошт. Нашуд, писар, соли дигар, андешаманд гуфт ӯ ва хост ба варқа баҳо гузорад. Пакана бо талвоса афтода аввал як қадам қафо рафт, баъд гурбавор ба тарафи мизи муаллимон ҷаҳид. Ҷон, муаллимҷон, як баҳо, хоки поятон шавам. Охир ман ҳамаашро, як саволи дигар. Устод сарсафед сар бардошта маслиҳатомез ба ҳамкасбояш нигарист. Хош, ягон мавзӯи дигар донистаатро нақл бикун, гуфт муаллим бо мулоимат тозсар ва сурфакунон аз ҷояш бархост. Ҳамаашро бидонӣ ҳам саросема нашав. Саҳнаи аҷоиб. Пакана дарҳол даст рӯи сина ниҳода таъзим кард, бо одамона таъзим кард, худро чунон вонамуд кард, ки ба хаёл рафтааст. Вале ногоҳ гӯё ба пояш хоре халида бошад, рӯяш тира гашту ба мӯи сараш панҷа задан гирифт. Ба ҳолаш раҳмам омад. Нотавониву хории одами гандаро ҳам дидан ногувору азоб будааст. Пакана боз оҳи ба дард баровард, аз ину он чанде ҳарф зад. Чун дид, ки омӯзгори ҷавон сар меҷунбонад, ба талвоса афтод. Ҳамаашро медонистаму фаромӯш кардам, гирёомез гуфт ӯ ва дили ман ба талотум даромад. Аз шарм худро паси бачае, ки дар курсии пеш менишаст, пинҳон кардам. Намедонам, ки одат аз куҷо ёрам шудааст. Агар бериёӣ, пастии касеро бинам, иззо мекашам, худро ноҳинҷор ҳис мекунам. Боз овози Пакана маро ба худ овард. Ҷон, муаллимҷон, як баҳо, дохил шавам, мехонам, хизмат. О, ман ба кадом рӯи деҳа равам? Ба чашмони ӯ ашк давид. Писар, бо муаллим. Муаллими сарсафед хастаҳолона нафас кашид ва боз сигарет даргирёнд. Писар, солҳои ҷанг тубарин ҷавонҳо дар таги дори немис ба сари баланд истодаву оби чашм нарехтаанд. Ӯ аз ҷояш хест ва бо қомати хамида назди Пакана омад. Дуюмбора ашк нарез, ки айб мешавад. Гиристан ба мард намезебад. Ба ягон техникум ё омӯзишгоҳ даро, касб омӯз, ба Роғун ё ки Ёвон рафта кор кун. Ба донишгоҳ одамро аз рӯи зорию тавалло, ашкрезиаш қабул намекунанд. Муаллим баргашта ба ҷояш нишаст, ба варақа чизе навишту онро ба гӯшаи миз ниҳод. Дар деҳа ҳам кор кардан айб нест. Пакана лаҳзае суст шуд, баъд якбора қоматашро рост гирифт ва чашмони ғазабборашро ба кароҳат ба муаллим дӯхт. Ман ба маслиҳати шумо муҳтоҷ нестам, таҳдидомез бурунгоҳ зад ӯ. Медонам, шумо киҳоро қабул мекунед. Агар ман ҳам писари ягон раис ё ҷӯраву хештон мешудам. Хуш, акнун ҷӯра шудем, бо табассуми фарох гуфт муаллими тоса ва Паканаро, ки сӯи баромадгоҳ мешитофт, боз дошт. Китобатро бигир, боз дар кор мешавад. Пакана бо шасп баргашта китобро аз рӯи миз бардошт ва баромада қасосашро аз даст ситонд. Бешарм, баҳо гадоӣ мекунаду деҳаравиро ор мекунад, гуфт муаллими сарсафед ва бо таассуф афзуд: аз ин хел бачаҳо на падару модар ва на худашон, на ҷамъият барака намебинанд. Ҳашаротанд инҳо, ҳашарот. Вақте ки ман аз имтиҳон баромадам, шумораи одамони саҳни донишгоҳ хеле кам монда буд. Гузаштӣ? Баровар пурсиданд бачаҳо. Баҳо чанд, сағира? Овози Пакина, ки бо шиносу ҷӯраҳояш дар канори роҳ истода сигарет мекашид, ба гӯшам расид. Дастамро боло бардошта чор ангуштамро ғолибона нишон додам. Ана, бовар кардед, бетағоӣ намешавад. Ӯ бо хашм туф кард. Шумо гумон мекунед, ки ҳамин сағираҳак дониш дорад? Рӯи дурӯғгӯи сиёҳ, ки 100 лағат занедаш ҳам аз даҳанаш як ҳарф намебурад. О, бо ҳамин саволҳо ба ҳамин саволҳо ҷавоб додам. Аз ин дурӯғӣ ва беимонии Пакана ба ҷои қаҳр ханда омад. Охир вай заифиашро бори дигар дар ниқоби шаттоҳӣ мепӯшонид. Ҳа, барои тоифаи номарду ҳабисҳо бешармӣ ниқоб сипари беҳтарин будааст. Чанд қадами дигар гузоштам. Ногоҳ рӯ ба рӯи раҳ китоби кӯҳнае ба чашмам расид. Онро бардоштам. Дидед, ин сағира барои хондан акнун китоб ҷамъ мекунад. Овози истеҳзоомези Пакана ва аз пасам ба гӯшам расид. Боз китоби маро гирифт. Боби чор. Рӯзи имтиҳонҳои дигар ҳам Пакана гоҳ-гоҳ пайдо мешуд. Вай риш монда буд. То қасосамро аз ин муаллимҳои ошнобозу порахӯр нагирам, риши бебарориамро наметарошам, мегуфт. Касе ба ин ҳарзагӯиҳояш эътиборе намедод, вале баъзеҳо ба чор чашм менигаристанд, ки писари раис боз аз имтиҳонҳо чӣ баҳое мегирад. Вай инро пай мебурд ё не, намедонам, вале чун ҳамеша бепарво мегашт ва ин хислаташ дар дили ҳангоматалабон оташи шубҳа меафрӯхт. Шунидӣ, писари раис аз иншо чор гирифтааст. Наход, чаро ин хел шудааст? Аз худаш пурсиданд. Чор кифоя гуфтааст, луқма мепартофтанд баъзеҳо. Дилаш пур аст, ки мегузарад, барои ҳамин ҳам бепарвост. Имтиҳонҳо ба охир расиданд. Саҳни донишгоҳ, ки аз саҳар то шом мисли бозор пуродам ва серғавғо буд, якбора холиву хомӯш гашт. Аз довталабони бобарору бебарор рӯи курсиву роҳравҳо ва зери дарахтон танҳо коғазпораҳо, дафтару китобҳои дарида, инчунин пасмондаи сигарет нишона монд. Ду фаррошзан ҷоруб кашида саҳни донишгоҳро тоза мекарданд. Пеши даричаҳо пайҳам писарону духтарони аламзада пайдо гашта, бо лабу лунҷи овезон ҳуҷҷатҳояшонро пас мегирифтанд. Дар ваҷоҳати онҳое, ки имтиҳонҳоро нағз супориданд, баробари хушҳолӣ боз як ташвишу изтироби ҳувайдо буд. Мегузашта бошем, мепурсиданд аз якдигар. 10 нафар зиёд будааст. Воқеан, ҳанӯз як имтиҳони дигар, суҳбат бо роҳбарони донишгоҳ дар пеш аст ва аз рӯи гуфти баъзе ҳолдонҳо дар ғарбери онҳо низ андармон шудан мумкин аст. Нагузарам ман боке не, гуфтам ба худ. Аз имтиҳон не, аз суҳбат нагузашт, мегӯянд. Охир ман дар дил доим як орзу мепарвидам: аз имтиҳони якум наафтам. Эҳа, чор имтиҳони супоридам ва комилан бовар кардам, ки муаллимони донишгоҳ чандон беинсоф нестанд. Ба ҳар ҳол, онҳо ба ҷавонони донову босавод аз паси панҷа наменигаранд. Имрӯз дар ҳузури раиси факулта ҷамъомади нахустин барпо шуд. Вай марди сурхинаи паҳлавонҷусса ба муаллимаи бодомчашми фатиламӯй, ки дар шафаташ нишаста буд, чизе гуфт ва бо хушҳолии мағрурона аз ҷой хесту фармонро хонд. Аҳмаров Насим, ман. Аз пас овозе баромад. Ҳама баргашта ба қафо нигаристанд. Соҳиби овоз писари раис буд, ки мӯи ба пешонааш хамидаро бо панҷа ҳамвор мекард. Шуморо ба муносибати донишҷӯ шуданатон табрик мекунам. Ба Ҳуҷҷатҳои Насим чашм давонда гуфт ӯ: «Шумо бо ҷойи хоб ва моҳона таъмин мешавед». Насим бо овози паст ташаккур гуфта ва солор қадам ниҳода аз маҷлисгоҳ баромад. Баъзеҳо дарҳол чашмак заданд, дар буни гӯши якдигар мишмиш карданд: «Кайф, кайфи писари раис!» Пас аз чанде маълум шуд, ки боз як писари раис ба донишгоҳ дохил шудааст. Ин сирро худи роҳбари факулта фош кард. «Раҷабов Қайс», аз болои рӯйхат саҳна бардошта хонд ӯ. Баъд бо писхан ба толор чашм давонд. Як ҷавони миёнақад, ҷингиламӯй, хушсару либос, дар чашм айнак, магнитофонашро ба гӯшаш гӯшаи миз тела дода, беҳавсала аз ҷой бархост. «Қайси асри 20 ҳам аҷиб будааст», луқма партофт муаллими бодомчишак ва мавҷи ханда толорро фаро гирифт. Худаш Қайсу магнитофонаш Лайлӣ. «Шумо ғами ҷойи зистро хӯред, хобгоҳ намерасад», роҳбар каме мулоҳиза кард, сипас маънидорона афзуд: «Номат Қайс бошад ҳам, мӯи саратро ба тартиб дарор». Қайс ошиқи зори Лайлӣ буд, ғаму дард дошт, дар кӯҳу биёбон мегашт. «Шояд ин ҳам ошиқ бошад», боз луқма партофт муаллима. Ишқбозӣ хуб аст, вале вафодорию покии муҳаббат аз зоҳир ва сару либосаш аён намегардад, ҳамчунин бо қиёфаи ҷиддӣ гуфт раиси факулта. Дар шаҳрамон сартарошхона беҳисоб. Воқеан, агар имтиҳону санҷишҳои нимсоларо нақд супорӣ, моҳонаат медиҳем. «Ба пул эҳтиёҷ надорам, муаллим», беибо гуфт Қайс. «Ғами ҷойи хоби маро ҳам нахӯред». «Мо инро ба ҳисоб гирифтаем», оромона, вале таҳдор карда гуфт вай ва коғазҳоро тагурокунон чеҳрааш алов бар ин сурх шуд. Ба хаёлам, аз ҳавобаландии Қайс ранҷид ва бедимоғ гуфт: «Ин ҷо ҳама мисли ту писари раис нестанд». Дар маҷлисгоҳ бо ҷунбишу пичирпичир сар зад. Намади падари вай аз намади писари инаш ғафстар будааст, мегуфтанд ҷавонони шӯху ҳангоматалаб. Боби панҷ. Ҳар қадар рӯзҳову моҳҳо мегузаштанд, писари раис Насим ба назари ман, шояд ба назари дигарон ҳам, пурасрортар менамуд. Аз чӣ бошад, ман доимо ӯро бо Қайс муқоиса мекардам. Онҳо аз рӯи хулқу атвор ва зоҳир аз якдигар мисли замину осмон фарқ доштанд. Насим мулоимтабиат, камгап, ҳатто дамдузу мардумгурез аст. Алҳол ӯ ба ягон шарикдарсонамон, чӣ хеле ки мегӯянд, ҷӯраи ҷонӣ нашудааст. Аз маъракаҳои хосии рӯзҳои истироҳат, ки пул ҷамъ карда оши арифона мепазим, дурӣ меҷӯяд, лекин бо бачаҳои курсҳои боло истиқомат ва шинухез мекунад. Чашмони Насим доим ба хаёл моиланд, гӯё вай ҳамеша дар бораи нофи замин фикр мекунад ё ягон чизи гаронбаҳои гумшудаашро меҷӯяд. Агар мабодо ҳамон дӯсти навхати деринааш, ки рӯзҳои имтиҳонсупорӣ наздаш меомад, саҳни хобгоҳ ё донишгоҳ пайдо шавад, дар пайкари карахти Насим ҷони тозае медамад, дар лабаш табассумҳои базебе гул мекунад, ӯро пешвоз мегирад, бародарвор ба оғӯш мекашад ва хандон хандон ҳолпурсиаш мекунад. Вай танҳо бо ҳамон ҷавон ба сайру тамошо мебарояд. Вале як хислати дигари Насим маро дар ҳайрат гузоштааст. Вай умуман одати бо дигарон пурсу пос ва саломалек карданро надорад, гӯё ин анъанаи қадимии аҷдодонро як чизи нодаркору зиёдатӣ мешуморад. Не, ҳангоми вохӯрӣ агар ба вай даст диҳед, онро самимона мефишораду ҳарфе назада табассумкунон мегузарад. Дар чунин лаҳзаҳо лабонаш пирпир мепаранд ва дар чашмони пурхаёлаш тобиши аҷоибе ҳувайдо мешавад. Баъзеҳо ҳамин одати ӯро хуш надоранд. Бодӣ, худро аз ҳама боло мегирад, аз ному мансаби падараш мефахрад. Боре дар хобгоҳ гуфт сардори гурӯҳамон Раҳимбек: «Ана Қайс ҳам писари раис аст, мошинсавор ба даст меояд, лекин худаша ба ҳама баробар меҳисобад». Хоксор дия. Раҳимбек даме ба хаёл рафт. «Ҷонша гардам, ин хел дӯсти бебоку дилкушод дар олам кам аст, як тинаша беман сарф намекунад». «Киса пур бошад, ошно, ман ҳам ҳотам мешавам», сухани ӯро бурид Раҳим шоҳи ҳамкурсамон. «Пул барои вай барги хазон бар ин беқадр аст. Чӣ ба мисли оби равон мефиристандаш. Ақаллан як бибии нафақахӯр медоштам». «Ин гапи беҳуда», даст афшонд Раҳимбек. «Ана Насим ма писари раис ку, гумон мекунӣ, ки вай пул надорад?» Боз доим пули моҳонаашро бурда ба амонаткасса месупорад. Либосҳои обшуставу нимдошт мепӯшад. Дар ошхона фақат танга ҳисоб мекунад. Ӯ ришхандзанон даст афшонд. Ҳамаи ин фиреби назар аст. Хай, писари раис бошӣ, барои худат чаро аз мо пинҳон медорӣ? Охир офтобро бо доман пӯшонда наметавонӣ ку. Раимбек даме хомӯш монд. Сипас худ ба худ бо алам ғурғур кард: «Хасис аст Насим, хасис, бисёр хасис. Ба худо, ки аз наъли хари мурда мехро кашида мегирад. Хай, ихтиёраш, аммо то бо бинияш осмона нахарошад. Ошно, ба панҷаи ман нагир». Раҳматшоҳ дасти росташро сӯи Раимбек дароз кард: «Мана, нигар. Дидӣ, панҷ ангушт баробар нест. Масалан, раиси Шоҳназари мо аз деҳқон фарқ кардан мушкил. Дар ҷойгоҳи ношинос шофирашро раис гумон карда, аз ӯ боло мешунаванд. Лекин парво намекунад, баръакс, аз ин чиз мезавқад. Гавҳари одам аст Шоҳназар. Бачаҳояш ҳам, аҳли аёл ҳам доимо ҳамроҳи мардум кор мекунанд». «Бачаҳош кор мекунанд?» — ҳайратомез пурсид Раимбек. «Бале, кор ҳеҷ каса намекушад». «Эҳ э, падарам раис бошаду боз дар зери офтоби сӯзон кор кунам. Ин ҳеҷ ҷои таъриф надорад. Раиси беҳунар будааст. Як рӯз бошу хурӯс бош. Ана дидӣ, ошно», гӯён чизи аҷоиберо кашф карда бошад, ба ваҷд омад Раҳматшоҳ. «Ту ҳам аз раиси мо фарқе доштӣ. Ҳамаи мо, хоҳ писари раис бошем, хоҳ писари вазир, ба якдигар монанд нестем. Яке ба ҳисоби мардуму кисаи давлат даст кушод, дигаре мумсик, яке ба ҷои нарасида ҳавобаланд, дигаре соҳиби мансабу боз хоксор, яке доро, дигаре нодор. Ин чиз ҷои баҳс надорад, ошно», оромона ба суҳбат нуқта гузошт Раҳматшоҳ. Насим мисли Қайс аз паси духтарҳо намедавид. Гӯё бармаҳал пир шуда буд, ки ин бача на дар дилаш шавқу завқе надошт, лекин худи духтарон рӯзҳои аввали таҳсил гирди ӯ парвона шуда, алами дигаронро афзуданд. Ба ростӣ, Насим дар курс, шояд дар факулта ҳам ҷавони аз ҳама зебост. Қомати баланду алиф бар ин рост, рӯи андак дароз, рафтори солорона, сухангӯӣ ва тарзи либоспӯшиаш, бо вуҷуди он ки ӯро ба одамони дусе курта аз мо зиёд пӯшида шабоҳат медоданд, ба вай ҳусну салобати хосе ҳам мебахшиданд. Ва албатта, духтарҳо мехостанд, ки маъшуқаи чунин ҷавони хушсимою назарбаланд бошанд. Ҳангоми танаффус ва баъди дарс дар гулгашти донишгоҳ, боғу хиёбонҳои шаҳр аз оринҷи ӯ дошта бо ноз сайру гашт мекунанд. Духтарҳо барои ром кардани Насим ба ҳар хел усул каманд партофтанд. Аввал Назокат бахташро санҷид. Вай дар ҳузури ҳама худро ҳамдиёри Насим эълон кард. Ба дастони латифу нармакакаш панҷаҳои ҳузарби ӯро фишурд, дар паҳлӯяш нишаст, аз кору бори падари худ, ки раиси савдо будааст ва гӯё бо падари Насим аз кӯдакӣ ошноӣ доштааст, бо шавқ ҳикоят кард. Гуфт, ки агар Насим хоҳад, барояш туфлии пошнабаланди 60 сӯмаву ҷинси америкоӣ пӯстини беҳтаринро пайдо мекунад. «Лозим не», кӯтоҳакак ҷавоб дод Насим ва ба лабонаш табассум давид. «Ман он хел либосҳоро нағз намебинам. Ту одами аҷоиб будаӣ ку. Не, нагӯ, он хел сару либос ба ту чунон мезебад, ки хай, пулаша ягон вақт хоҳӣ медиҳӣ». Назокат даме ба андеша рафта, сипас абрӯҳашро сар ба сар пичироз зад: «Қайс мепӯшад ку, ту аз вай чӣ камӣ дорӣ? Ба ман ҳам ҳамин либосҳои худам мезебанд», бо ҳамон табассуми нарми зебо ҷавоб дод Насим ва Назокатро дар хиҷолат гузошт. Тарзи ба дом афтондани духтарони шаҳрӣ тамоман тафовут дошт. Онҳо аз сумкачаҳояшон шоколаду конфетҳои камёфт бароварда, ба лутфу меҳрубонӣ ба Насим муроот мекарданд: «Даҳон ширин кунед, Насимҷон». Насим ҳам сухани онҳоро ҳеҷ гоҳ ба замин намегузошт. Бо ҳамон табассуми дилфиребаш шириниро мепазируфт. Рӯзе ниҳоят, рӯзе Латофат, ки худро шоҳбонуи духтарони курс мепиндошт ва назараш касеро намегирифт, аз рӯи гуфти худаш, вай дар намоиши зеботарин духтарони шаҳр ду маротиба иштирок карда, ҷои якумро соҳиб шуда будааст, Насимро назди дӯкони яхмосфурӯшӣ имтиҳон кард. «Насимҷон, яхмос намехӯред?» — бори аввал пурсид ӯ. «Не, гулӯям дард мекунад. Дилам чунон яхмос мехоҳад, ки», — бори дуввум гуфт ӯ. «Марҳамат, дӯкон пешкаш», — ҷавоб дод Насим. Димоғи Латофат аз ин нописандӣ сахт сӯхт. Вай рӯзи дигар шикваомез гуфт, ки шаби дароз хобаш набурда, сараш дард карда баромадааст. Ту одамшинос не, ҳасрати ӯро шунида луқма партофт Қайс. Ба худам як ишора мекардӣ, яхмоз чӣ, ҷону дилама фидоят мекардам. Овай гаранг, наход ҳамин хел олияи гул барин зеборо ранҷонад, хасис. Аслан Латофат дар назари ман чандон ҳусни расоӣ надошт. Инро дар омади гап боре ба Раҳматшоҳ гуфтам. Вай ҳам ба ман ҳамфикр будааст. Як хислати ин духтар ба ман нафорид. Ҳар рӯз ба рӯяш он чунон сурхию сафедие мемолад, ки не аз дур чеҳраи сурхо сафед, қомати расои ӯ ниҳоят зебо менамояд, вале чун аз наздик бубинӣ, дил беҷо мешавад. Аммо Латофат мудом либосҳои рангибаранг пӯшида, он чунон хиромон ва боҳунарона қадам мегузорад, ки ҳар узви баданаш алоҳида алоҳида ларзидаву ҷунбида дилу ҳуши касро побанди худ месозад. Танҳо як бор ҳангоми дарс дар паҳлӯи ӯ нишастан насиби ман ҳам гашт, лек ҳоло ҳам бӯи хуши атр аз машомам нарафтааст. Ҳа, имтиҳон ва ҳасрати Латофат ихлоси дигар духтаронро, ки дар таги дил ба Насим меҳре доштанд, канд. Онҳо на ин ки аз вай дасту дил шустанд, балки акнун сояи ӯро аз девор метарошиданд. Фуҳ, ин бодиам писари раис шудаасту мумсик аз кӯчаҳои тангии Зардак меҷӯяд. Э, ба нали туфлии Қайс намеарзидааст. Боз ман чанд маротиба шоколадаш додама, гилаомез мегуфт Латофат. Баъдтар овозии дигар паҳн шуд. Гӯё Гулсорои ҳамкурсамон ду билет харида, Насимро ба тамошои кино таклиф карда бошад. Аммо ӯ «вақт надорам, китобхона меравам» гӯён баҳона кардааст. Ақли писари раис ғайр аз китобу китобхона ба чизи дигаре намерасад. Ягон рӯз ин мумсики бадбахт дар болои китоб ҷон медиҳад, бо ришханд мегуфт Раҳимбек. Не, вай зирак аст. Тарсидааст, ки мабодо Гулсоро ҳам яхмоз талаб кунад, қоққоқзанон гуфт Назокат. Аз рангу раҳмони ин хел писари раис безор ман. Боз вая ҳамшаҳр гуфтама. Пас аз шунидани ин маломатҳо писарон худ ба худ мегуфтанд: алҳазар аз ғазаби духтарҳо, агар каси дилхоҳашон мувофиқи майли онҳо рафтор накунад, душмани рӯи рост шуда, рӯзашро сиёҳ мекарданд. Воқеан, онҳо аллакай ба сари номи Насим якчанд лақаб часпонданд: мумсик, хаппак, мурғи танҳогард, гӯсфанди кар. Вале 2 рӯз пеш духтарҳо ба ӯ боз як тоҷи нав бахшиданд. Гап дар сари он ки дар хобгоҳи мо модасаги алое мезияд. Шояд ки ин ҳайвони беозор аз кучукиаш ба обу нони донишҷӯён калон шудааст, ки ба ҳама бо умеду меҳр менигараду дум меликонад ва аз назди хобгоҳ дур намеравад. Дар олам аз ҳамин саг вафодортареро надидам, мегӯяд посбони хобгоҳ, бобои занбур. Бачаҳо ҳамин ки соҳиби диплом шуданд, ба ҳар тараф рафта, дигар ҳаргиз ёди хобгоҳ ҳам намекунанд. Лекин ин ҷонвар дар гармову сармои 4 фасли сол аз ин даргоҳ дур намеравад. Чанд бор бача зоид. Кӯдакҳо кучукбачаҳояшро ба ҳар хона бурданд, вале боз худаш сари танҳо монд. Тирамоҳ боз саг ҳомила шуд. Вай пакар мегашт ва рӯзи дароз дар офтобрӯии назди хобгоҳ ҳалқа зада мехобиду ба ҳама ҳасратолуд менигарист. Насим ҳар рӯз аз ошхонаи хобгоҳ барои ин саг пораи ҳасиб, устухон ё ягон хӯрдании дигар мебурд. Саг чашмони хастаашро даме ба вай дӯхта, баъд гир хӯр гуфтани наш хӯрданро фуро мебурд ва лабу лунҷашро лесида дум меҷунбонид. Як бегоҳ саг нопадид гашт. Фардо нисфи шабӣ дар пеши хобгоҳ пайдо шуд. Ҳайвон ба назар ниҳоят лоғару хашмгин менамуд, аммо чашмонаш дурахши тозае доштанд. Саг ба ҳар кас бо умед менигаристу дум меликонд. Бо ташвиш сӯи анбӯҳи буттаҳои хучу марминҷони канори хобгоҳ метохт ва пас аз лаҳзае боз бармегашт. Вафодор гӯё кайҳо Насимро пазмон буд, ки аз куҷое тозон омада пеши пои ӯ худро партофт ва нолиши нишотомезе бароварда ду-се карат ғел зад. Кафшҳояшро бӯиду лесид. Қиёфаи Насим якбора кушода гашт ва ӯ бо хушҳолона сари по нишаста, сари сагро силакунон пурсид: зоиди нағз, чандта? Саг бархест ва нигоҳу ҳаракатҳояш пур аз сурур ҷинҷинкунон тарафи ҳуҷзор рафт. Насим шитобон дар Китобдонаш дар даст аз пасаш рафт. Воқеан, саг ҳамон рӯзҳо танҳо ӯ ва бобои занбурро мемонд, ки ба назди кучукчаҳояш раванд. Баъд вай омада хурсандона мужда расонд, ки саг панҷ кучук зоидааст, лекин ҷояшон нобоб. Ӯ ҳамон рӯз аз ҷои қуттии калони картонӣ пайдо кард. Барои сагу бачаҳояш хонае сохт. Аз ошхонаи хобгоҳ устухону пасмондаҳои хӯрокро оварда ба он ҷо гузошт. Сипас ҳар рӯз кучукҳои сагро хабар мегирифт ва обу хӯроки онҳоро муҳайё мекард. Сагу сагбачаҳояшро парасторӣ кардани Насим хаёли маро ба деҳа бурд. Пеши назарам момои садбаргро овард. Ин пиразани серфарзанду оромтабиат, меҳрубону беозор хислати аҷоибе дорад. Айёми тирамоҳ ё аввали баҳор модасагаш зояд, барояш албатта ордбирён мепазад ва ба ягон зарфи шишагӣ рехта пеши вафодораш мегузораду хоҳишомез таъкид мекунад: «Гармогарм бихӯр, исқотӣ фоида дорад, дарду заҳри баданата кашида мегирад». Набераҳои пиразан, кӯдакҳои деҳа ин манзараро тамошо карда масхараомез механданд ва кафкӯбон мегӯянд, ки «Мома, доии бачаҳои саг шудӣ?» «Механде, на, шайтонҳои беғам», зери лаб ғурғур мекунад кампир ва саг, ки бо замони махмал бар ин сурхаш ордбирёнро лакида ҳарисона фурӯ мебарад ва миннатдорона дум меликонад, чашм наканда ба худ мегӯяд: «Кори савоб шуд. Кӣ медонад, чӣ қадар азоб кашидааст? Забони гӯё дошта бошад, ки гап занад». Калонсолони деҳа ин рафтори пиразанро дида таҳсиномез мегуфтанд, ки кампир одами хайрандешу ҷаннатӣ аст, некиаш ба моҳиҳои дарё ҳам мерасаду ба зоғу занбур ҳам. 80сола бошад ҳам, ҳафтсалаашро бинед, ки барои саги зоч ордбирён пухтааст. Аммо Насим аз рӯи ин рафтораш ба як лақаби нав, хоҷаи сагпараст, соҳиб шуд. Ин гап ҳам ба гӯши ӯ расид, лек худро бепарво ангошт. Танҳо мӯйҳои хурмоирангашро, ки ба болои абрувони пайвандаш ҳамоил буданд, ба қафо шона карду табассуми азалияш дар лабонаш нақш баст. Боби шаш. Моҳи сеюм аст, ки дар хобгоҳ бо Раҳимбеку Раҳматшоҳ ва Суҳроб зиндагонӣ мекунам. Амакаму завҷааш аввал розӣ нашуданд, ки аз хонаи онҳо равам. «Ин гапро дуюмбора аз даҳонат набарор, ки халқи одам ба мо механдад», ранҷишомез фиғон баровард завҷаи амакам. «Чӣ, мо аз хона пешат кардем ё дар кӯча мондаӣ, ки хобгоҳ меравӣ? Ӯ мабодо маълул шавад, дарҳол буғз гулӯяшро мефишорад, ки нафасаш гирифта ба риққат меояд. Дар чунин ҳолатҳо овозаш гирьяомез мебарояд. Хонаи мо ба дилат зада бошад, ин гапи дигар». Вай илтиҷоомез ба амакам нигарист, ки дар чашмони ӯ аллакай ашк ҳалқ зада буд. «О, ман туро аз ягон фарзандам кам намедонам ку», гуфт ӯ, бо гӯши рӯмол оби чашмонашро поккунон афзуд: «Хобгоҳ барои бачаҳои бекасу роҳдур лозим. Ту хонаи алоҳида дорӣ, хоҳу нохоҳ нону хӯрок доим муҳайё. Натарс, дигар намегузорам ба ту ба ягон кор даст расонӣ». Вай якбора ба амакам дарафтод: «О, чӣ кунда бар ин меистӣ? Ба додарат гап зан». Амакам лаби кат беҳаракат нишаста аз байни шохсорон ба фазои лоҷувардин менигарист, гӯё дар рӯзи равшан ҳам аз гунбади нопайдоканори осмон кадом ситораеро меҷуст. Ман дар байни обу оташ мондам. Хостам чизе бигӯяму худро аз ҳолати ногувор раҳонам, аммо амакам пешонии пурчинашро палмосида коҳишомез пурсид: «Кӣ ба ту гуфт, ки хобгоҳ бигир? Одамҳо айб мекунанд. Хонааш дар таги фуки шаҳру додарашро ғунҷонда натавонист, мегӯянд. Саҳар андак барвақттар бихезӣ, ба дарс албатта мерасӣ. Хобгоҳ ҳам барои донишҷӯ як мактаб аст, мегуфтед ку», ногоҳ суханашро буридам гуфтам ман. Амакам ба хаёл рафт. Намедонам, ҳоло вай дар чӣ хусус меандешид, вале алами завҷааш магар хуруҷ кард, ки боз гила оғозид: «Дилат ба хобгоҳ кашол будасту мо бедарак. О, ман боз орзу доштам, ки аввал туро зан диҳам, дар гӯшаи боғ бароят хона созам». «Ба он тарафи дунё намеравад ку», ғурунгид амакам. «Хоҳад ҳар рӯз, нахоҳад охири ҳар ҳафта меояд. Ин ҷо хонаи худаш ҳисоб. Мон равад, парончак шудааст. Ба ҷавонони ҳамсолаш шинухез кардан, ошно шудан фоида дорад. Пухта мешавад, одамҳоро мешиносад. Парончакам назорату ғамхорӣ мехоҳад». Ғурғур кард ҳамсари амакам ва аз назди мо дур шуд. Вале ман дар бораи ин зани сабзинаи 40-сола ба фикр фурӯ рафтам. Вай аз тамоми занҳои деҳа, ҳатто аз модарам ҳам низ дар муомила фарқ дорад. Меҳрубонӣ, суханҳои ширини сохтаро бад мебинад. Рафтору гуфтораш шахшуд ва мардона аст. Вақте амакам мақсади ба хонаашон овардани маро ба ӯ фаҳмонид, шодона нидо баровард: «Ба дастам афтодӣ, Муллонаим! Ҷои мо кӯҳу пушта надорад, ки рӯзатро ба даводаву харсаворӣ бигзаронӣ. Лекин бароят кор меёбам». Худаш аз кор гурехта инҷо омад, луқма партофт амакам. Бачаро далҳол натарсон. Ин гапҳо шӯхӣ не. Оби одами коргурез доимо лой аст. Ӯ ба шавҳараш ҷиддӣ нигарист. Худат ин чизро аз ман беҳтар медонӣ ку. Хондан ҳам меҳнати осон нест. Дар тӯли 2 соли бо ғаму шодии ин хонадон шарик буданам, завҷаи амакам танҳо як маротиба маро ҷазо дод. Он чунон ҷазое, ки мислашро касе то ҳол надидааст. Лек ҳанӯз ҳам намедонам, ки дар ин хусус ба амакам ҳарф зада бошад ё ки не. Ба ҳар ҳол, баъди он воқеа хостам, ки ин хонадонро тарк кунам, то чашмам ба чашми зани амакам, муаллимаи забони англисиямон, наафтад, вале натавонистам. Он лаҳза ҳатто акнун ҳам ба ёдам биёяд, изо мекашам. Аз мактаб барвақттар омадам. Муаллими таълими меҳнат боз касал шудааст. Дар хона касе набуд. Аз гуруснагӣ оби даҳонам мерафт. Хонаи худамон бошад, ба сари модару хоҳаронам дод мезадам, ки тезтар хӯрок биёранд, гуфтам ҳасратомез ба худ ва ба ошхона даромада сарпоши дегро бардоштам. Дег холӣ. Дилам так кашида рафт, димоғам сӯхт. Инҷо хонаи очат нест, ки ноз бикунӣ, сазо додам худро. Хостам ангуру шафтолу чинда ба нону чой тановул кунам, вале васвасае ба дилам роҳ ёфт, ки маро асир кард. Худата беҳуда азоб надеҳ. Ангуру шафтолуро мӯйсафеду кампирҳо аз ночорӣ мехӯранд, бедандонанд. Ту аз дигарон чӣ камӣ дорӣ? Рафта аз ошхонаи пеши идораи колхоз манту, самбоса, сихкабоби мурғобӣ бӯйгин ҳам бошад, гир. Дар пеши чашми кӯри Нурмати гашничфурӯш, писари кабобпаз, мазза карда бихӯр, ки бинаду аз ҳасад сӯзад. Ӯ лаънатии бесаводе! Гӯё ман аз дарси забони англисӣ ба вай баҳои ду мемонда бошам. Назди бачаҳо хизматгори дари хонаи амакат ҳастӣ, гуфта аз дил гузарондам ва ба кисаҳоям даст задам. Лек чанд танга ёфтаму бас. Акнун ба ёдам расид, ки пулҳои аз хона овардигамро ба завҷаи амакам дода будам. Даме рост дода чӣ кор карданамро надонистам. Дар куҷо монда бошад пулҳоро, пурсидам аз худ ва шитобон ба хона даромада кисаҳои шим, пиҷаку палтои амакамро тагурӯ кардам. Муроде ҳосил нашуд. Аламам дучанд гашт. Хостам берун бароям. Ба ногоҳ чашмам ба сандуқи кабудчатоб афтод. Пулро дар сандуқ. Дар хаёлам овозе аз ғайб ба гӯш омад. Рафто ба зулфини ҷамадон даст задам. Маҳкам будааст. Ночор чанде сарипо пеши ҷамадон истодам. Баъд мисли каси мағлуб, хиҷолатзада аз хона баромадам. Хуруси кулангии сурхчатоб, ки рӯи ҳавлӣ бо виқор якта якта қадам ниҳода дон мечид, аз ногоҳон пайдо шудани ман рамида, қутқуткунон болои девор парид ва зиракона ба атроф нигариста дуру дароз фарёд кашид. Лаънатӣ, ту ҳам ба ман механдӣ. Ҷои бегона ҳамин. Одам дар чашми хурус рӯбоҳ менамояд, гуфтам дар дил. Боз ҳушу ёдамро ҷомадон ба худ кашид. Гӯё ман оҳан будаму вай оҳанрабо. Чашмам ба ошбури дасташ устухонӣ, ки рӯи мизи ошхона меистод, бархӯрд. Онро бардоштаму ба атроф назар афкандам. Пашаам пар намезад. Ба хона ворид шудам ва ҷомадонро рост монда, нӯги ошбурро ба таги зулфин ниҳода зер кардам. Зулфин садои наҳифе баровард, аммо кушода нашуд. Боз чанд маротибаи дигар қувва озмудам, бефоида. Лекин нӯги ошбур чарми ҷомадонро харошид. Аз ғазабу ноилоҷӣ ларзидам ва қоматамро бардошта ҷомадонро лагаде куфта будам, ки аз дар завҷаи амакам даромаду чашмони хастаашро ба ман дӯхт. Ӯ ҳам лаҳзаи ҳайкалвор рост доду ман низ. Вуҷудамро раъша фаро гирифт ва панҷаҳоям ноаён суст шуданду ошбур аз дастам рӯи фарш афтода ҷарангоз зад. Як қат паридам. Аввал лабҳои янгаам пир-пир париданд. Гумон кардам, ки ҳоло гирякунон маро зада, мисли саг аз хона пеш мекунад, шармандаву расво месозад. Охир ҳатто модарам сари чунин гуноҳ маро дастгир мекард, ба химча шикам серӣ зиёфат медод. Не, вай ногоҳ хандид. Дуру дароз бо овози хеле баланд хандид. Танҳо гоҳ-гоҳ: «Ӯ, Муллонаим, э, сандуқро чунон лагад задӣ, ки ҷонаш баромад. Чиба ин корро кардӣ?» мепурсиду вай. Ҷои гурезе набуд. Вай дар ҳолате ки аз ханда ба чашмонаш об медавид, ба паҳлӯдарӣ такя карда меистод. На замин мекафид, ки ба он зуд дароям, на бол доштам, ки бипараму нопадид шавам. Ночор мисли ҷуволи холӣ ба ҷоям нишастаму ба панҷаҳоям чашмонамро пӯшонда гиря кардам. Дарҳол ханда дар лабони янгаам ях баст. Ӯ сумкаашро рӯи миз ниҳоду наздам омад ва ангуштони нарму бӯролудашро ба сарам нишастанд ва бо дасти дигар оби чашмонамро пок кард. «Ҳеҷ гап не, хафа нашав», бо мулоимат гуфт ӯ, «лекин дигар ин хел рафторатро накун, ки додаронат бинанд, айб мекунанд. Амакат ҳам». Дар лаби ӯ боз ханда дамид. Баъд магар чӣ гуфтанашро надонист, ки хомӯш монд ва рафта китобҳои рӯи мизро тагурӯ кард. «Ман медонам, ту ин корро қасдан накардаӣ», бо овози нарм гуфт ӯ, «лекин ҳоло ба ман ваъда деҳ, ки тамоми умр», лабонаш ноаён ларзиданд, «ин кори ношоистаро намекунӣ». Ӯ омада рӯ ба рӯям сари по нишаст. Чеҳрааш хеле ором буд, чашмони шаҳлои меҳрубонаш барқ мезаданд. «Ваъда медиҳӣ?» илтиҷоомез пурсид ӯ. «Агар ваъда диҳӣ, туро додар мехонам. Ман додар надорам». Шояд аз сеҳри меҳрубониҳои ӯ саропоям карахт ва ашки чашмонам хушк шуданд. «Шарм надор, ваъда бидеҳ», бо исрор мегуфт вай. «Агар ваъда бидиҳӣ, гуноҳатро мебахшам». Ман сарамро байни дастонам дошта даме ба сукут рафтам. Ҳарчанд зӯр задам, ки лаб кушоям, узр пурсам, натавонистам. Охир ман ба гиря шармамро пинҳон карданӣ будам. Ниҳоят аранги овоз баровардам: «Дигар намекунам». «Офарин, ана ту додари ман шудӣ», маро навозишкунон гуфт вай. «Бихезу рафта дасту рӯятро шу, ҳар дуямон хӯрок мепазем». Ба ростӣ, аз падару модар бармаҳал ҷудо шудан ҳеҷ гоҳ аз гӯшаи хаёлам намегузашт. Охир акнун синфи ҳаштумро хатм карда будам. Пеш аз оғози соли нави таҳсил амакам хонаи мо омад. Бешак, тамоми сол аҳли оила, махсусан модарам, омадани вайро интизор мешавад. Вай ҳар саҳар сари дастархон ҳатто хобҳои дидаашро нақл карда, боз худаш таъбирашро меёфт. «Дилам гувоҳӣ медиҳад, ки Абдулкариму бачаҳош ҳамин рӯз меоянд. Ҳа, кафи дасти ростам чанд маротиба ширин ширин сих заду чашми шодам ҳам парид», мегуфт вай ва хоҳаронамро мефармуд, ки ҳавлиро об зада рӯбанд. Худаш то шомгоҳ борҳо сари кӯча баромада роҳ мепоиду ноумед бармегашт. Андешаманд ғурғур мекард: «Ин бача имрӯз ҳам наомад. Тинҷ бошад ку нағз». Баробари расидани амакаму аҳли оилашон дар хонаи мо базм барпо мешуд. Модарам ҷои нишасти онҳоро намеёфт. Вай аз тухми мурғ то меваҷоту сабзавот, тамоми неъмати дунёро барои онҳо захира мекард. Баъд бо як ифтихору хушбахтии беинтиҳо ба ин муносибат ба зану марди ҳамсоя зиёфат ҳам медод. Вале он сол амакам танҳо ба меҳмонӣ омад. Бо вуҷуди ин ки аз хурсандӣ сари модарам ба осмон расид, лек падарам дар ташвиш афтод. «Чаро бачаҳоятро наовардӣ?» хавотиромез пурсид ӯ. «Онҳо имсол хонаи вай бобояшон рафтанд», ҷавоб дод амакам. «Хайр, ҳеҷ гап не, сиҳат бошанд барои мо бас. Худата бинем, бачаҳота дидагӣ ҳисоб», гуфт модарам, ки дар гирди амакам парвонавор мегашт. «Аммо омада ин ҷо ҳам ду рӯзакак меистоданд, олам гулистон мешуд. Барои шумо боға бонӣ кардем, меваҳо ҳил ҳил пухтаанд. Ҳай, дареға». Ана ҳамин сафари амакам тақдири маро бо аҳли оила ва зиндагии худаш пайваст. Ба ин ҳам як гапи модарам сабаб шуд: «Абдукарим, аз ҳозир тайёрӣ бин», шаби пеш аз бозгаштани амакам гуфт ӯ. «3 сол баъд додарата мефиристонам». Амакам бо меҳр сӯи ба сӯяш нигариста табассум кард. «Э, занаки содда», норозиёна гуфт падарам, «пеш аз тӯй нағмаву нағора чӣ лозим? То 3 сола, эҳе, як ҷувол умр дар кор». «Шайтон ноумед, банда боумед», хушҳолона сухани ӯро бурид модарам. «3 сол ҳам оби равон бар ин чунон тез мегузарад, ки бехабар мемонем». Вақти хонадор шудани мо Абдукарим чорғовак мерафт. Модарам хандид: «Ана бин, мӯи сараш Риши ту бар ин сафед шудааст. Падарам нафаси тӯлонӣ кашида ба хаёл рафт. Амакам худро бо ҷомаи беқасаб печонид ва ба болишҳо такя дод. Ба назарам, гапи модарам ӯро ба сайри олами тифлиаш бурд. Боз вақташ расад, мо дар ин дунё ҳастем ё не, Абдукарим баҳона наҷӯяд, мегӯям, хандон хандон гуфт модарам, ба сари мақсад омада. Лаҳзаи хомӯшӣ ҳукмрон гашт. Танҳо аз рӯи аз гӯшаи торики ҳавлӣ садои нӯшхори ҳайвонҳо ба гӯш мерасид. Хоҳаронам магар аз ин суҳбат дилтанг мешуданд, ки бархоста ба ҳуҷраи хобашон даромаданд. Падарам аз осмони пурситора чашм наканда бо дасти рост риши нуқрафомашро ҳилол мекард. Дар чеҳраи ӯ як ҳасрату аламе аз пирӣ пайдо буд. Модарам хаёломез як лаби дастархонро гоҳ мекушоду, гоҳ таҳ мекард. Моҳи шомхӯрда дар нӯги санавбари гӯшаи ҳавлӣ мисли тоҷ истода, гӯё ки ин манзараро тамошо дошт. «Хонданаш чӣ хел?» — ногоҳ пурсид амакам ва маънидорона ба ман нигарист. «Муаллимҳо розӣ», — гуфт модарам ва хандид. «Лекин аллакай 100 бор зарби химчара хӯрд». «Наход?» Дар қиёфаи амакам хушҳолӣ ҳувайдо шуд. Ӯ сари зону нишаст ва нидо кард: «Аз ман ҳам гузарондааст ку!» Ин ишораи вай ҷон дошт. Гап инҷост, ки айёми хурдиаш амаки Абдукарим ба ҳалқаи бачаҳои мактабгурез меафтад. Вай ҳар саҳар китобҳояшро бардошта ба сӯи мактаб мешитобад, лекин аз тангкӯчаҳо чапағалат дода ба майдони болои деҳа мераваду тӯббозӣ мекунад. Аз боғҳо себу харбуза медузданд. Аввал ҳамсояҳо аз ин хусус шикоят мекунанд, аммо боварии модарам намеояду рӯзи дигар аз пасаш мепояд ва ӯро дар майдони футбол дастгир мекунад. Ман ҳоло аз ҷоям хиста ноаён рафтанӣ шудам, чунки аз феъли модарам ба ҳарос афтодам. Охир вай нӯги гапро ки кушод, ҳозир ё замони дигар тамоми кирдорҳои маро фош месозад. Вале амакам монеъ шуд: «Шин, шин, ошно, баъзе роҳбарҳо бар ин дарҳол аз танқид нагурез», — хитоб кард вай. Ноилоҷ ба гӯшаи кат нишастам. Зоҳиран худро хоболуд вонамудам, вале дар асл вуҷудамро оташе сӯзонид. Ба гӯшаи чашм ба модарам назари илтиҷоомезе партофтам. Хостам ишора кунам, ки хап шинад, аммо вай нигоҳашро аз рӯи амакам наканда бо шавқ суханашро идома дод: «Ту ҷони одам будӣ, Абдукарим. Ин додарат беҳад пӯстғафз, хоболуд, якрав баромад. Эҳа, аз ту доим дилам пур буд, гапам мефаҳмидӣ. Лекин чӣ хел одам шудани ин бачая илми ғайб аст», — гуфт вай осудахотир ва акнун ба ман нигарист. «Ба умеди падарат шавам, аз санг садо мебарояду аз ӯ не хаб мешинад. Не, беҳтараш ҳамин гуноҳата ба амакат мегӯям. Девор ба дарун афтад, беҳтар аст». Падарам маънидорона сурфид. Модарам аз ин рамузе гирифта оташин гашт: «Ҳамааш айби худат, мӯйсафед. Охир саҳна оҳана дар гармиаш мекӯфтан осонтар. Чанд карат гуноҳ кард, як сари мӯ эътибор ки надодӣ, ҳаво гирифт бача. Вақтҳои охир бо Абдухолиқи акааш сагу пишак бар ин носоз аст. Ду бор чархи мошина сурох кард. Дина шишаи пеши мошина зада шикаст». Модарам нишханде зад: «Ҳамаш барои як кабт шуда. Дар қадим додар ба бародар аспи даван, ҷуфти гов, молу ҳол мебахшад, хизмат мекард». Ӯ даме хомӯш монд, сипас бо як оҳанги раҳмовар гуфт: «Илоҳо, тавба! Ягон аҷдоди мову шумо ба бародараш душманӣ надошт. Абдухолиқ чунон маълул буд, ки аз дарамон намегузашт. Ба хотири худат чанд рӯз боз омаду рафт дошт. Ана боз ба дасташ об ки нарехт, димоғаш сӯхту барвақт рафт». Модарам дигар ҳарфе назад. Сари ман то рафт хам мешуд, ба гумонам, ба зонуҳоям ҳам мерасид. Розӣ будам, ки замин кафаду ба комаш маро фурӯ барад, лек аз ваҷҳи сӯрох кардани чархҳову шикастани шишаи пеши мошини акаи Абдухолиқ не. Он рӯзҳо ман мехостам ҳар соат аз вай қасос бигирам. Пеш, бо вуҷуди он ки ӯро аз таҳти дил эҳтиром намекардам, дар ҳузури одамон ҳеҷ гоҳ гапашро намегардондам. Баъзан хонааш рафта ба кору бори ҳамсараш ёрӣ мерасондам, барои гову гӯсфандҳояш алаф медаридам, боғашро об медодам. Ҳар хеле ки бошад, вай бародари калонии ман, бародари бузурги ман аст ва аз рӯи таомул ба хонадонаш хизмат карданро вазифаи худ мешумурдам. Акаи Абдухолиқ шофири такси аст, дар деҳа истиқомат ва дар ноҳия кор мекунад. Ӯ фармондеҳиро беҳад дӯст медорад. Аслан носозии мо аз ҳамин ҷо сар зад. Охир рафту вай маро дар маркази ноҳия ё кӯчаҳои деҳа бибинад, дарҳол истода, сар аз тирезаи мошин бароварда, дӯғ мезанад: «Саги дайду барин, дар ин ҷо чӣ кор мековӣ, чӣ мековӣ? Тезтар хона рафта оғилҳоро рӯб, ба гову мол коҳу об деҳ». Назди ҷӯраҳоям аз қаҳру алам сурху сафеду мисли ҳайкал шах мешудам, вале дам намезадам. Ба ақидаи падарам, ба вай гап задан бефоида. Абдухолиқ аз ҳукмронияш ҳаловат бурда, аз роғи дандонҳояш туф мекарду мошини зардчатобаш девонавор ғувват зада, таккон хӯрда, дар як нафас нопадид мешуд. Аммо дуду алами ман мисли чанги паси мошини ӯ ба ҳаво мехест. Охир худаш дар хона ба оби хунук даст намерасонад, олуфта мегашт. Падарам кару фарри ӯро ҳеҷ гоҳ хуш надошт. «Бача, бодӣ шудаӣ, фуката бисёр баланд нагир», боре дар сари дастархон ба ӯ гуфт падарам. «Дар кӯчаҳои пуродам мошина тез надавон, мардума хоку чанг надеҳ, ба мӯйсафедҳо салом диҳӣ, ягон ҷоят кам намешавад. Имрӯз як каса ҳурмат бикунӣ, пагоҳ аз каси дигар ҳурмат мебинӣ». «Аҷаб одами соддаи, додо», беибо ҷавоб медод Абдухолиқ. «Ман нақшаи кор дорам. Аз ман салом не, иҷрои нақшаҳоро талаб мекунанд. Пула мо аз баодобиву саломдиҳӣ не, аз гаштани чархи мошин меғундорем. Касе аз чангу хок тарсад, аз хонааш набарояд». «Дар дунё ғайр аз нақшаи кор қарзи одамгарӣ ҳам ҳаст», гуфт падарам ва меафзуд: «Ба туву девор гап задан беҳуда, лекин аз ҳад нагузарон. Фаҳмидӣ? Ягон рӯз сарат аз санг ба санг занад, баъд пушаймон мешавӣ. Худат ку як одами сабуки бодӣ, боз кӣ ба ту мошини сабукрав дод?» «Қадрдонҳо, ошноҳо», ғолибона қоҳқоҳ зада механдад Абдухолиқ. «Моро ҳам дусе кас мешиносад, писанд мекунад, ҳурмат мекунад». Аммо олуфтагиву фармонфармоии Абдухолиқ ба модарам хуш меомад. «Мард бояд сиёсат дошта бошад», мегуфт вай. «Кору бори хона ин ҳаққи зан аст». Дар сари акаи Абдухолиқ санг шикананд ҳам, аз рӯи одат ҳар бегоҳ падару модарамро, чӣ хеле ки мегӯянд, зиёрат карда, сипас хонаи худаш мерафт. Баъзан хӯроки шомро ҳамроҳи мо мехӯрд. Боре пеш аз ғуруби офтоб хона омад. Ман ба ӯ эътироз надордам, қаҳрӣ будем. Дар гӯшаи кат нишаста китоб мехондам. Ӯ пойҳояшро рӯи замин куфта, гарди либосҳояшро афшонд ва ба ин восита аз омаданаш маро огоҳонид. Модарам аз хона бо истиқболи ӯ шитофт. «Ҷонам садқаи бачаме, аз кор омадӣ, монда шудӣ». Вай Абдухолиқро кӯдаквор навозиш карда, ғаши маро овард. «Шин, бачам, саршир биёрам ё ҷурғот?» пурсид ӯ ва ба сӯи хона давид. Гов омад, гӯсола аз ҷояш мехезад. Аз нописандии ман акаи Абдухолиқ ба ғазаб омада, китобро аз дастам кашида гирифт ва ба гӯшаи ҳавлӣ ҳаво дод. Даме карах шудам. Ногоҳ ӯ маро аз болои кат озод бардошту ба так партофт. Дастонам дар назарам дастонаш дар назарам мисли оҳан сахту дуруст намуданд. Муллобачаҳои мадрасаи Бухорои шариф барин аз болои китоб сар намебардораде. Олими дунёгир шавӣ ҳам, аз хонданат гузаштам. Рав, мошина бишӯй. Агар дар ягон ҷояш ғуборе монад, рӯзат сиёҳ мешавад. Аввал нигоҳам ба падарам афтод. Ӯ абрувонашро гиреҳ андохта, дам ба дарун дода, ришашро мепалмосид. Сипас ба сари Абдухолиқу мошинааш як ҳақорати дастбиринҷӣ ҳавола кардаму гурехтам. Вай аз пасам сур карданӣ шуд, лекин падарам пеши роҳашро гирифт. «Он ку кӯдак, ба ту чӣ ҷин зад расид? Марди зану фарзанддор ҳар рӯз бо бача хархаша мебардорӣ?» Овози шикмомези падарам аз пас ба гӯшам расид. «Ҳамиқа тарафаша гирифтан гирифт, пагоҳ гапи худата ҳам ба як тин намехарад», дод зад акаи Абдухолиқ. 2-3 сол баъд мурдата бароварда ба кӯча мепартояд. «Ту ғами маро нахӯр», овози падарам ин маротиба нарм баромад. «Лекин одам барои муомила кардане ёд гир. Фарбеҳира гӯсфанд мебардорад, фаҳмидӣ? Мегӯянд, пулмаст шудаи ту. 4 сӯми ҳаромӣ ёфтаги боло ёфтая. Боло паридан нагир. Ба дуғу пописа ягон кор буд намешавад. Одамҳо бо гапи хуш морро аз хонааш мебароранд. Ба ҷои сиёсат додарам, бачаам гӯй, навозишаш бикун. Бо ду дасти адаб хизматат мекунад. Бача ҳам бошад, ба қадри худаш ғурур дорад. Чӣ ба ту барои кадом як раиси муттаҳаму ҳаромхӯрак капкаша дар пеши чашмаш куштӣ? 100 капкаш меорам, ғурунгоҳ зад Абдухолиқ. Гӯсфанд неку, як кап будааст. Мард бошӣ, бепораву хушомад ҳалол зиндагӣ бикун, маломатомез пичиро зад падарам. Бо нони хушк рӯз мегузаронаму, лекин пеши пои шоҳу шоҳонат ҳам сар хам намекунам. Модарам барои бадфеълию гарданшахиҳоам маро бедареғ маломат кард, лек аз ин наранҷидам, чунки бори худаш ба зани ҳамсоя гуфта буд: «Модар ҳазор бор фарзандаша таги хок барад, ба қадаш кафан пора кунад ҳам боке не, ҳамаш аз рӯи дил аст». Боз дар таҳи дил барои дуои бад кардан худаша дарун дарун мехӯрад. Воқеан, модари ман хислати аҷоибе дорад. Агар рӯзона ман ё хоҳаронамро дар сари гуноҳ ҷазое медод, шаб ҳамин ки ба ҷойгоҳи хоб даромада чашм мепӯшидем, албатта дасти навозиш ба сарҳоямон мениҳоду аз Худо илтиҷо мекард, ки ба пои мо хоре нахалад. Ақлу инсоф медоштӣ, ин кора ҳаргиз намекардӣ, бо мулоимат овоз баровард падарам. Ҳар саҳар чашмам ба қафаси холӣ афтад, дилам хун мешавад. Ҳамон капка баробари бачаҳои ту дӯст медоштам, вале туи ҷоҳил баъди ин кирдори бадат аз бача боз ҳурмат талаб мекунӣ. Одамҳо бачаи бегонаро зери пар мегиранд, тарбия мекунанд, ки фардо дастгирашон шавад. Туи нодон ҷигари худато аз худат ҷудо мекунӣ. Он падарраҳмати гандамасти раисаш меҳмон буд. Хай, дилаш гӯшти кап хостааст, миёнравӣ кард модарам. Меҳмонҳои ҳозира кӯдак бар ин инҷу ноз мекунанд. Ҳукмаша набардорӣ, меранҷад, ба баданаш заҳри зуқум шавад гӯшти кап, аз нав оташ гирифта гуфт падарам. Ҳамон капка пишак ё саг мехӯрд, дилам ин қадар намесӯхт. Ба хотири як даюси порахӯр, барои як бадзоти сиёҳмаст ҷондори безабона кушӣ, кӯдакро ранҷонӣ. Ин гилогузории падарам алами маро аз нав тоза кард. Он лаҳзаи нохуш боз ёдам омад. Нисфирӯзӣ аз мактаб баргаштам. Дасту рӯй шуста дар таруди хӯрокхӯрӣ афтодам, ки ба ҳавлӣ акаи Абдухолиқ даромад. Модарам аз рӯи одат бо чеҳраи хандону суханҳои ширин ӯро пешвоз гирифт. Аммо акаи Абдухолиқ на танҳо ба ман, ҳатто ба модарам ҳам чандон эътибор надод. Сархушона сӯи қафас рафт ва онро аз шохи тут гирифта, даричаашро кушоданӣ шуд. Дилам аз пешомади баде гувоҳӣ дод ва ҷонсарак сӯяш давидам. Даст нарасон, дод задам ва хостам қафасро аз панҷаи ӯ кашида гирам, вале ӯ моро чунон сахт тела дод, ки якпаҳлӯ рӯи замин чалпак шуда хобидам ва дар банди пои чапам дарди ҷонгоҳеро ҳис кардам. Хурӯсшоҷае, дина аз тухм баромадию аллакай капкбоз шудӣ, ғурунгоҳ зад ӯ ва даричи қафасро канда дур партофт. Аз ту кӣ гап мепурсад? Рав, хӯрокита хӯр. Аз ҷоям нимхез шудам, сарам чарх зад, пеши чашмонам шарораҳои рангоранг падид омаданд ва аз байни шарораҳо аранге дидам, ки дасти сиёҳтоби акаи Абдухолиқ андаруни қафас аз паси кафк мисли мор печутоб мехӯрад. Ҷонварак бо талвоса худро ба танаи қафас мезад, парҳояшро мерезонд, садои ҷонхароше мебаровард. Дар чашмони ҳалқаҳалқаи зебои кафк чӣ гуна ташвишу ҳасрат ҷо дошт. Акаи Абдухолиқ лабаш ба табассуми безеб монда моил аз гардани мурғак дошт ва пашшавор онро қапида баровард. Пишаквор қапид. Чеҳраи вай аз ҳамон лаҳза ба назарам бегонаву манфур намуд. Сарде, капка, сарде, бо тамоми овоз фарёд задам ва аз гиребони акаи Абдухолиқ дошта сахт ба сӯи худ кашидам. Ӯ дасти капдорашро ба ҳаво бардошта, бо дасти дигар ба сари рӯи ман чанд шапотӣ фаровард. Девона шудед, айба намедонед, модарам маро ба оғӯшаш кишида аз панҷаи Абдухолиқ раҳонд. Капка, чӣ кор мекунӣ? Аввал ин кучукато бигир, фашшосанон, дод зад ӯ ва афзуд: мекушам, дар хона меҳмон. Дар бари кап худата мекушам, бо овози гирифта бонг задам ман, ки ду бари рӯям аз зарби шапотӣ месӯхт. Абдухолиқ дар ҷояш истод ва аз ғазаб ларзид. Оҳо, боз дӯх ҳам мезанӣ? Ҳозир агар дар пеши чашмат сарашро накардам, мард набошам, гуфт ӯ ва ба сӯи аловхона шитофт. Ба ҷои ин кап дусе мурға бикуш, бачам. Модарам таваллокунон аз пасаш давид. Аз гӯшти ин капки қафасии хароб кӣ сер мешавад? Мон, бехархаша рӯз бинем. Қавли мард якта. Аввал овоз, сипас худи Абдухолиқ корд дар даст аз аловхона баромад. Ана, нигоҳ кун, масхараомез нидо кард ӯ ва рӯ ба қибла гардонда, капро ба замин хобонду пойҳои нозуки мурғро бо туфлиҳояш бераҳмона пахш карда, кордро ба гулӯяш монд. Дунё ба назарам торику торик, танг, чаппаву роста шуд. Давида белро ба таки белро, ки дар таки девор месод, бардоштам. Фиғони модарам ба ҳаво печид. Баъд чашм кушоду бинам, ки Абдухолиқ ба дасти рост китфи чапашро дошта, сӯи дарвоза медавад. Ҷонвараки беҷон дар ангуштони дасти чапи ӯ сарорез овозон буд ва ба ҳар қадаммонӣ болҳои акнун ба ду тараф фориғболона кушодааш алвонҷ хӯрда, аз гардани бесараш қатра қатра хун мерехт. Модарам белро аз дастам кашида гирифту ва шапотие бароям зада гуфт: «О бадбахт, қариб зада мекуштӣ аката. Дар ду олам шарманда рӯсиҳо мешудем». Ӯ аз ҳаяҷон дарақ дарақ меларзид. Фарзанди падарат мешаваде? Аз афти ин хела бародар безорам, ниҳоят гиряомез гуфтам ва аз паси пардаи ашк нигоҳам ба пеши поям бархӯрд. Он ҷо сари бетану ба хоки хун ҷӯлидаи мурғак зору низор меистод. Ман сари капро аз замин бардоштам. Диламро як ҳиссаи ноумедӣ, хашму ҳасрат фаро гирифт, бештар аз нотавонии худ ва аз алам ба кап аламам меҷӯшид. Кошки мурғак ҳам барои ҳифзи ҷони худ қудрате медошт. Кошки пеш аз марг ҳусни овозу дилрабое бахшидаасту ба нолаш зада чашми Абдухолиқро кӯр мекард. Аммо меҳрубониро бин, ки табиат ба ин ҷонварак ҳусну овози дилрабо бахшидаасту ҷуръату қудрат не. Аз дасти ман чӣ омад? Бо бел Абдухолиқро задам. Не, ин кам аст. То зиндаам, қасоси капро аз вай меситонам. Охир ӯ капро не, маро кушт, зӯру тавонояшро ба ман нишон дод. Он рӯз танҳо як қарзамро адо кардам. Сари капро ба латтае печонда, дар кунҷаки боғ гӯрондам. Бигузор зери по намонад, тӯъмаи гурба ё саг нашавад, гуфтам ба худ ва пару боли рехтаашро барои хотира байни китобҳоям гузоштам. Вале рӯзи дигар бегоҳ ба чизи аз ҷон ҳам азизтари акаи Абдухолиқ, мошинааш, ғадр кардам. Ҳарчанд мошин гуноҳе надошт, охир капкам ба ӯ чӣ бадие карда буд? Аз паси девор бо санг зада, шишаи пешашро шикастам. Ситораи инҳо бо ҳам рост наомад. Афсӯс сомез гуфт модарам, душмани ҷони якдигаранд. Аз дасти ман як кор меояд, бо таъаммул гуфт амакам. Пагоҳ аз гӯшаш дошта, Наимро ҳамроҳам мебарам. Модарам, ки то ин дам гӯшу ҳуш шуда аз даҳани амакам чашм намеканд, безобита шуд. Оқадаш ҳамин хел дарозу ҳоли мактаба тамом накардааст. Ҳеҷ гап не, ҳамон ҷо мехонад, луқма партофт амакам. Мактаби ин ҷо муаллимҳояш ҳам нағз. Падарам акнун яхи даҳонашро шикаста ба суҳбат шарик шуд. Худат дар ҳамин ҷо хонда будӣ ку? Он ҷо хубтар, табассумкунон гуфт амакам ва афзуд: аз янгааш забони хориҷӣ меомӯзад. Вай суханашро боз ба ҳазл кашид. Ҷонаш аз зарби химча раҳо меёбад. Ҷои акаи Абдухолиқ кушод мешавад, гуфтам дар дил. Химча ҳам мисли дарси омӯзгор ба бачаи бофаросат ибрат мебахшад, ба мулоҳиза гуфт падарам ва илова кард: додар, ту одами аёлманд, ташвиши кору рӯзгорат беҳисоб, боз ӯро сарборӣ куҷо мебарӣ? Хайр, ба ман супоридаш. Овози амакам андаке ларзид ва чашмонаш дар равшании чироғ дурахшиданд. Ман ҳанӯз ба ягон некии шумо ҷавоб надодам. Ин гапи нагӯй, модарам саросема шуд. Ӯ бачаи ширин, байни мо ягон чиз ҳисобу китоб надорад. Худаш рафтан хоҳад, мо розӣ. Ҳамроҳи амакат меравӣ? Якбора пурсид модарам. Аввал чӣ ҷавоб доданамро надониста дудила шудам, сипас бо дарду алам гуфтам: меравам. Саҳар хешон ва ҳамсояҳо, ҷӯраҳои амакам барои гусел омаданд. Акаи Абдухолиқ аз ҳама пеш ҷомадону халтаҳоро бурда ба бордони мошинаш ниҳод. Ҳамин ки падарам ба мо фотиҳаи роҳ дод, вай ҳавобаландона дари қафои мошинро кушода, ба соаташ нигарист. Ман хаёл кардам, ки ҳозир ӯ боз ҳар дақиқа пул аст мегӯяд. Не, ин гапро ба забон наовард, лекин як ба ману, як ба шишаи пайвандии мошинаш нигаристу ғурунгоҳ зад: ту чӣ хода бар ин рост додӣ? Рафт болои говҳо, барои говҳо алаф биёр. Ман бо нафрат рӯй тофтам. Падарам бо сулфии майндорона гулӯ равшан кард. Наим ҳамроҳи ман меравад, гуфт амакам ва ба ришханд афзуд: ҷонат халос шуд. Мон, акае, ин дарди ҳаринаро куҷо мебарӣ? Нописандона луқма партофт Абдухолиқ. Аз ин гӯсола ҳеҷ кас обрӯ намегирад. Мулло Наим, аввал ту бишин, гуфт амакам ва даст ба китфам ниҳода ба мулоимат афзуд: натарс, аз ту пул намегирад. Туф кардам дар мошинаш, худро ба қафо кашидам. Ҳозирон мустар монданд. Акаи Абдухолиқ гӯё ба мақсадаш расида бошад, баланд хандид. Модарам ҳазл кард, хафа нашав, гуфт, вале падарам коҳишомез пичирос зад: ғунда бар ин боз заҳрата чак кундия. Хай, ба мошини Абдулло савор шавед. Бишин, акае, ба умеди ин фисин аз роҳ мемонӣ, бо сеза гуфт акаи Абдухолиқ. Савор нашавад, садқаи сар, ба ҷояш як каси дигарро шинонда 2 сом мегирам. Ӯ намоишкорона паси рул нишаста моторро ба кор даровард. Ман, ошно, дар ҳамроҳӣ як бор ғадр накардаам, ҳазломез, вале таҳдор гуфт амакам. Бахтат тофт, Абдухолиқ, боз 2 суми дигар меёбӣ. Амакам рафта дари мошини Абдуллои ҷӯраашро кушод. Баъзеҳо паси сар хорида нешханд заданд. Ана ҳамин лаҳза гӯё кӯҳе аз сари китфам афтода бошад, дар вуҷудам як сабукии роҳатоварро ҳис кардам ва осуда нафас кашидам. Ба гӯшаи чашм дидам, ки рангу рӯи акаи Абдухолиқ якбора парид. Вай ноилоҷ аз мошин фуромад ва гӯё хунук хӯрда бошад, дастҳояшро ба ҳам молида молида назди амакам омаду қоматашро хам карда ба кабина сар халонд ва илтиҷоомез ба илтиҷо даромад. Амакам марди яклухт буданашро ҳамаи мо ба мо исбот кард, аз мошини Абдулло нафаромад. Сипас акаи Абдухолиқ ночор худаш ҷомадону халтаҳои моро оварда ба бордони мошини Абдулло монд. Аз тамошои ин манзара дилам хеле таскин ёфт. Акаи Абдухолиқ аз ғазабу алам хайрухушро ба амакам насия монда ба мошинаш нишаст ва ончунон гази онро зер кард, ки нолиши мошин ба осмон печид ва аз тутааш дуди ғалез фарғона зада ҳама ҷойро пахш кард. Димоғи Абдухолиқ сӯхт, луқма партофт Абдулло ва мошинро ба роҳ даровард. Вақтҳои охир назарбаланд бодӣ шуда мондааст, дуд аз димоғаш барояд. Шакарханде ба лаб гуфт амакам ва маънидорона афзуд: ҳоли одами бодӣ ҳамин. Аз ин гап ҳам дилам об хӯрд. Бегоҳи рӯзӣ бо дили хиҷил дипломатамро гирифта ба ҳавлӣ баромадам. Амакам дар сояи тут нишаста рӯзномаеро мутолиа мекард. Ҳамсараш ба мурғҳо дон медод. Бачаҳо аз боғ барои гӯсфандон алаф медаравиданд. Роҳакӣ шудӣ? Пурсид амакам ва даме пешонаашро палмосид. Як гап мегӯям, фаромӯш накун. Дари донишгоҳ барои ҳама кушода аст. Ҳар кас ки дониш дошта бошад, дохил мешавад, лекин дар тӯли 5 сол на ҳар кас аз ғарбези донишгоҳ мегузарад. Ӯ саволомез бароям нигоҳ карда монд. Гапамро фаҳмидӣ? Одамиву ноодамӣ ҳам дар донишгоҳ бештар маълум мегардад. Ҳоло худатро донишҷӯ ҳисоб накун. Дар пеш бедорхобиву ҷонкоҳонӣ ва санҷишу имтиҳонҳои зиёде аст. Янгаам омода бо пояи хавоза такя кард ва маънидорона ба чеҳраи ҷиддии шавҳараш нигарист. Ман бори аввал барои онҳо зеҳн мондам. Аҷиб, гӯё ки хоки ҳардуро аз як ҷо гирифта бошанд. Дар зоҳир ва гуфтору рафторашон низ як монандие ба чашм мерасид. Ғам нахӯр, додар, амакат воҳима мекунад. Одам ҷон коҳонад, аз сари сидқ меҳнат бикунад, ба муроду мақсадаш мерасад. Дилам аз ту пур. Ҳангоми хайрухуш маро таскин доду. Ҳар қадар аз ҳавлӣ дур ва ба истгоҳ наздик мешудам, диламро ҳаяҷони дардолуде фаро мегирифт, зеро ҳоло дарёфтам, ки амакам бо ин суханҳояш он кафолатро, ки то имрӯз барои тарбияи ман ба зимма дошт, бар дӯши худам вогузошт. Аз ин чиз дар вуҷудам ҳаросе ҳис кардам. Охир амакам гӯё мухлис буду ман бозингар. Ба эътимоди чунин мухлиси сахтгиру ғамхор сазовор бояд шуд. Ним соли донишҷӯӣ ҳамин хел гузашт, ки бехабар мондем. Имтиҳонҳо оғоз ёфтанд. Боз ташвиш, боз изтироб, раҳора ҳам китобхонӣ. Баъзе бачаҳои бепарвои курсҳои боло инро дида писхандзанон мегуфтанд: ҷоно, ин қадар азоб надиҳед. Акнун донишгоҳ аз шумо як диплом қарздор аст. Хоҳед, ҳам, нахоҳед ҳам онро мегиред. Дипломдор шудану дониш гирифтан фарқ дорад. Баъзеҳо бо пул ҳам диплом мехаранд, лекин аз он чӣ фоида? Мегуфт дигаре. Фоидааш ҳамин, ки ба одамони 5 сол ранг зард кардаву ҷон коҳонда хонда барабас мешаванд, соҳибмаълумот ном мегиранд, бо исрор мегуфт дигаре. Маълумоти олӣ, дипломи қалбакӣ, бачаҳо, бақо надорад, омирона луқма партофт сеюмӣ. Охир обрӯи дипломфурӯшу дипломдорро мерезонанд. Чунин баҳсу мунозираҳои беохир қариб ҳар рӯз дар саҳни хобгоҳ сар мезанад, аммо ғолибу мағлуб аён намешавад. Ҳар кас дар сари андешаҳои худаш устувор меистад ва аз ҳамин мубоҳисаҳо ҷавонони доништалабу дипломхоҳро фарқ кардан мумкин буд. Имтиҳонҳоро ман чандон нағз насупурдам. Дилтанг шудам. Гумон бурдам, ки амакам хафа мешавад, сарзанишам мекунад, вале як ақидаи ӯ, ки бо исрор ба завҷааш таъкид мекард, ба ёд омад оварду тасаллоям бахшид. Баъзе муаллимҳо шумораи хонандагони аълохони синфашонро сунъӣ меафзоянд, ба бачаҳо бебаракат чору панҷ мегузоранд, ки ҳамчун муаллими нағз ном бароранд. Ин гуноҳи азим аст, мегуфт вай. Дар ин маврид бача ба гирифтани баҳои муфт умед карда, кам мехонад. Баъд аз нахустин имтиҳони мактаби олӣ меафтад. Он гоҳ падару модараш аз мактабу муаллимон домангир мешаванд. Баҳои сем, агар ҳаққонӣ бошад, аз чору панҷи қалбакӣ авлотар аст. Муаллимаи забони русии мо ҳам пайравии ҳамин ақида будааст. Ба ту чор мондан мумкин, пас аз он ки ба саволи охирин ҷавоби дилхоҳро нашунид, гуфт муаллима ва бо табассуми малеҳе илова кард: Лекин ҳаққи ман меравад. Барои ҳамин ҳам ту сеи ҳалол мегузорам. Розӣ ҳастӣ? Хай, чӣ ҳам мегӯӣ? Аз як тараф, ба хотири муомилаи хуши муаллима, ки мисли фариштаҳои хаёлӣ лабони гулобирангашро ба ҳам нарасонда ҳарф мезад, аз ҷониби дигар, хирагию бериёӣ ба худро раво надидам, ки баҳоталошӣ кунам. Баҳо дар коғаз мемонад, дониш дар дил, гуфтам ба худ. Баъзе бачаҳо аз санҷишу имтиҳонҳо қарздор ҳам шуданд. Масалан, Қайс аз ду имтиҳон нагузашт, лек зиёфати алам дод. Раҳимбек ба ҷону ҳолам намонда маро ҳам ба он зиёфат бурд. Мабодо мо сиёҳмаст шавем, ту махсум ку ҳушёрӣ мекунӣ, гуфт ӯ фориғболона. Боз роҳи хобгоҳро гум накунем. Дар қаҳвахонаи Лола ҷигарӣ нӯшиданд. Ман ҳамон ҷо низ фаҳмидам, ки шароб баробари хун алам, варагу сухангӯи одамро ба ҷунбиш меовардааст. Оҳо, дар бораи навъҳои мошин, туфлиҳои сару либос, духтарбозиҳояшон чунон гап заданд, ки онҳоро намедонам. Ман шалпару пакар гаштам. Инаш ку духтар паспорти хоса дорад, панҷ мондан мегиранд, ниҳоят ба ҳасрат гап ба гап сари гапи интиҳом кашид Раҳимбек. Лекин наход ҳамин хоҷаи сагпараст ҳам аз мо доно бошад? Воқеан, танҳо Насиму Гулсоро аз ҳамаи имтиҳонҳо баҳои панҷ гирифтанд ва ҳоло Қайсу Раҳимбек аз ин ҷиҳат дар оташи алам месӯхтанд. Паханаш ошнои декан, сигаретро даргиронда гуфт Қасай Қайс. Пахани ман ошнобозиро нағз намебинам. Агар ӯ мехост, ҳоло ман дар МГУ мехондам, дар кӯчаҳои Москав сайругашт мекардам. Ӯ аз даҳонаш ҳалқа ҳалқа дуд бароварда, пасмондаи сигаретро бо кароҳат ба хокистардон партофт. Лекин гапамон напухтия. Ту ошно будани падари Насиму деканро аз куҷо донистӣ? Кунҷковӣ кардам ман. Аз Латофат. Гуфт, ки падари сагпараст дар як колхози машҳури водии Вахш раис аст. Аз худи сагпараст пурсидам. Медонӣ, чӣ ҷавоб дод? Ин сирри махфист. О муғамбире, гуфтам ку, ин сағира пуштибони зӯр дорад, луқма партофт Раҳимбек ва истиҳзоомез афзуд: Барои ин ки розаш ошкор нашавад, харгӯш бар ин аз мо мегурезад. Росташ, дар дилам оташи шубҳа аланга зад. Бори аввал дар дил ба як ҳамдарси аълохонам нафрат хондам, аммо аз рӯи рашк ё ҳасад не. Охир дар синфи мо дар мактаби деҳа бачаҳои аълохон буданд. Падарсӯхтаҳо мисолу масъалаҳои математикаро он чунон нағз ҳал мекарданд, ки муаллимамон ҳайрон мемонд. Онҳо ҳоло дар донишгоҳи Москваю Ленинград таҳсил доранд. Ҳа, ба зеҳни тези Гулсоро ҳам шубҳа кардан беинсофист. Каллаи ин духтари аловдастаи Безебу назарногир, гӯё оҳанрабост. Вай суханҳои омӯзгоронро калима ба калима, ҷумла ба ҷумла аз ёд мекунад ва ҳангоми таҳсил агар муаллимон аз вай мавзӯеро пурсанд, мисли робот ноҷунбон истода, он чунон ки тирҳо бо низом аз мили туфанг мепаронанд, суханҳо низ аз даҳони ӯ дунболи ҳамдигар мебароянд. Гулсоро ҳисни сухангӯӣ чашмонашро ба шифт дӯхта мижа намезанад ва ба назар чунин мерасад, ки нафас ҳам намекашад. Боре муаллими сарсафедамон Ҳакимӣ ба булбулвор суханронии Гулоро зеҳн монда, аввал хандид, сипас гуфт, ки кайҳо боз дар донишгоҳ ин хел тӯтиро надидааст. Насимро ба Гулсоро муқоиса кардан намешавад. Вай ором, пухта, ба мулоҳиза гап мезанад. Муаллим Ҳакимӣ ҳангоми дарсҳо мудом ӯро аз ҳама охир мепурсад, ки ҷавобҳои дигаронро пурра бикунад. Бисёр донишҷӯён, ҳатто баъзе муаллимон ҳам бе дафтару китоб гап зада наметавонанд, лекин Насим агар ба дафтар ё китоб нагирад, суханашро гум мекунад. «Писар, агар то охир ҳамин хел нағз бихонӣ, ба як ҷо мерасӣ», боре бо табассум қаноатмандона ба Насим гуфт муаллим Ҳакимӣ. «Тақдири ҳар кас дар дасти худаш аст». Ӯ пас аз андаке хомӯшӣ шӯхиомез боз афтод: «Донишгоҳро нағз хатм кун, худам туро шогирд мегирам». Он лаҳза ҳамкурсон бо ҳасад ба Насим нигаристанд. Вай шармгинона нигоҳашро ба дигар тараф гурезонд. Ба хаёлам, агар муаллим Ҳакимӣ ин ваъдаро ба Қайс ё Раҳимбек медод, онҳо курта курта гӯшт мегирифтанд ва яқин зиёфат медоданд. Аз рӯи гуфти донишҷӯёни курсҳои боло, муаллим Ҳакимӣ аз ҷиҳати сахтгирию серталабӣ буданаш ӯро худои факултет ҳисоб мекардааст мешудааст. Касеро ӯ эътироф бикунад ё ба касе баҳои аъло гузорад, донишгоҳро хатм карда ба шумор мерафтааст. «Ошнои падараш ҳавасманд, рӯйбаланд мекунад», ҳангоми танаффус гуфт Раҳимбек. «Хайр, бӯи гапашро фаҳмидӣ? Чаро танҳо ӯро шогирд мегирифтааст? Чаро фақат ба ӯ тавсия медодааст ва баъзе китобҳоро хонад? Дар зери коса нимкосае ҳаст. Гумон аст, ки мо аз ин чизҳоро намефаҳмем». Нафасгир шудам, дилам буғз кард. Фазои қаҳвахона ончунон пурдуд буд, ки кунҷҳояш торик менамуданд. Ҳавояш ҳам вазин. Бӯи мурғшӯрбову машрубот ба дуди сигарет ва туршиҳои газак омехта шуда, нохуш ба машом мерасид. Садои мубҳами мусиқии ҷаз бо овози хиррии ҳофизи мағрибие махлут гашта, сафқи қаҳвахонаро пур мекард ва дар саҳни нимторики бино 10-20 духтару писари олуфта дар ҳавои ин додуғирев узвҳои худро ба тарзи хоса ларзондаву ҷунбонда мерақсиданд. Нишастагон ҳам ба коре овора буданд. Як ҷавони аёш дастонашро ба гардани духтараки ҷӯлидамӯе ҳалқа карда, бешармона лабони ӯро мебӯсид. Яке бо овози баланд қоқо мезад, дигаре бо ғазаб рӯи миз мушт кӯфта, ба мусоҳибат чизеро мефаҳмонд. Сеюмӣ қиёфааш ҷиддӣ, чашмонаш пурғам, сигаретро ба лаб наканда дуди талх мебарорад ва дар гирдоби андешае ғӯтавар буд. Қайсу Раҳимбек низ ба маишату беғамии худро бегона ҳис карданд ва бо нафрат аз онҳо рӯй гардонда, аз тиреза ба берун нигаристанд. Дар кӯчаи яхпӯшу пурбарф, ки аз нури чароғҳо зоҳир метофт, одамони хунукхӯрда бо эҳтиёт қадам канда, аз пайи корашон мешитофтанд. Хаёли ман танҳо ба Насим банд буд. «Чаро бачаҳову духтарҳо доим ӯро ғайбат мекунанд?» пурсидам худ ба худ. Магар гапи пакана рост буд? Наход маҳз ба хотири падараш бошад? Не, ин бадгӯиҳо аз бахилӣ. Лекин аз ҳама кебиданаш барои чӣ? Ана Қайс ҳам писари раис аст, мошин дорад, ҳафтаи гузашта аз маркази шаҳр хонаи нав гирифт. Корманди идораи манзилгоҳ ӯро кофтаву ёфта, калиди хонаро ба дасташ дод. Мегӯянд, ки баъзе олимшавандаҳо нисфи умрашонро дар хонаҳои иҷора гузарондаанд ва аз тадқиқи кори илмӣ бештар ғами сарпаноҳ азобашон медиҳад. Хайр, дунё ҳамин хел аст, касе тавонад, дар ҷои намтар мешинад. Лекин Қайс доим ба мо ҳамнишин аст, баъзан зиёфат ҳам медиҳад, вале шоху дум набаровардааст. Ё падараш ба Насим таъкид карда бошад, ки ҳамроҳи ҳар кас нагардад? Дар арафаи соли нав падари Қайс ба бинои донишгоҳ омада, писарашро суроғ кард. Котибаи раиси факулта Қайсро аз даст бароварда назди падараш буд. Ҳангоми танаффус мо ҳам ба гуфти Раҳматшоҳ ба зиёрати раис мушаррафӣ шудем. Вай марди пурсалобати миёнқад, рӯйгирди гандумгуне буд ва кулоҳашро болои абрӯҳо каҷ ниҳода, аснои роҳгардӣ борашро ба қафо партофта, як даст дар кисаи пиҷакаш бовиқорона қадам мезад. Раис бо имои сар ба салому алейк гардонд. Ҳамин рафтораш ба Раҳматшоҳ хуш наомад. Ҳавобаланд менамояд, гуфт ӯ ранҷишомез. Эҳе, раиси мо ҷони одам аст, ба хурду калон як хел салом медиҳад, чунон меҳрубон, ки. Падари Насим чӣ хел одам бошад? Пурсидам аз худ. Мисли худаш мардумгурез, ягон маротиба писарашро хабаргирӣ омода бошад? Биёяд ҳам, шояд дузвор паси девор гардад, ки касе набинадаш. Ақаллан писараш ба худаш намерафт. Ин фикрҳои мубҳам маро аз олами пурғавғои қаҳвахона каме берун кишиданд, вале ҳиссиёти нохуш диламро фишор дод. Сабабаш ба худам маълум. Аз ибтидои шиносоӣ, намедонам барои чӣ, дар дилам ба Насим меҳре пайдо шуда буд ва мехостам, ки ҳамин нахл ҳамеша сабз бошад. Ситораи ӯ ба ман маъқул, ба сари худ гарангу бепарво пурхаёл гаштанаш ҳам. Вале ин кам, боз чӣ? Ҳа, амакам низ барои сабзидани ин дарахти меҳр ҳиссае гузоштааст, зеро ҳамин ки ба хона равам, вай бо вуҷуди Насимро як ё ду маротиба диданаш, албатта аз ӯ ёдоварӣ мешуд. Ҳамон бача чӣ хел аст? Мепурсад вай. Нағз, ҷавоб медодам ва дарҳол пай мебурдам, ки Насимро дар назар дорад. Фаромӯш накардеда? Мепурсидам шӯхиомез. Хонданаш чӣ хел? Бад не, ҷавони ҳалолу меҳнатӣ. Аз куҷо донистед? Амакам даме ба хаёл рафт. Вай мӯйҳои мошубиринҷашро бо ангуштонаш ҳамвор кард, дар лабонаш нимтабассуме нақш баст. Аз чеҳрааш, аз ранги зардаш, оромона ҷавоб дод ӯ ва боз афзуд: лаҳзаи аз имтиҳон баромаданаш дар ёдат ҳаст? Ба рӯяш нигариста будӣ ё не? Дир дил меларзид, лабонаш торс торс кафида буданд. Медонӣ барои чӣ? Пурсид амакам. Аз чӣ бошад? Норизиёна рӯй тофту ғурғури аранге ба гӯшам расид. Ҳоло ҳам ту бачаи наим, ғайюри, ғайри худат касро намебинӣ. Имону виҷдони инсон дар дил аст. Одам ки ҳалол меҳнат кунад, дил ки сӯзад, лаб хушк мешавад, парсӣ мебандад. Одами доништалаб худ аз худ маълум. Амакам хомӯш монд, сипас маънидорона гуфт: ана он ҷӯраи Маҳмаддоноят, номаш чӣ буд, Раҳимбек, одами самимӣ нест. Табассум, хандаҳояш зӯйдилӣ, сард, сохта. Э, амак, хаёлан ҳоло нидо кардам, шумо ҳам чандон зираку одамшинос набудаед. Раҳимбеку Қайс аз рақсгоҳ хандон хандон баргашта, арақи нимпури соғарҳоро ба ҳалқ рехтанду аз лабу рӯи якдигарашон беҳисоб бӯсиданд. Нағз расидем, рақсидем, а? Гуфт Қайс. Гуларӯсакҳо ҳай мот шуданд. Медонӣ, аксарияти инҳо духтарони одамҳои калон. Якташа ба дом афтонӣ, кор ванг мешавад. Аз даромадгоҳи қаҳвахона суроби қадпасти пӯстинапӯш намоён шуд ва диққати Раҳимбекро ба худ кашид. Вай пештар омад. Риши бетартибаш қариб тамоми рӯяшро фаро гирифта, шинохтани ӯро мушкил мегардонд. Ӯ ба мо эътибор надода, аз навбатпойҳо пеш гузашт, дар таги бинии фурӯшанда рост дод. Салом, мири шаҳр! Аз ҷояш хиста нидо кард Раҳимбек ва рафта ӯро ба оғӯш кашид. 100 сӯма бар ин камнамоӣ, қариб нашиносамад. Дар доро мешавӣ. Бам рафта будам, гуфт ӯ, ҳоҷӣ шудам, бин, риши ғарибӣ мондам. Ӯ ба мо нописандона даст дод ва дар рӯшноии чироғакҳои рангоранги бозингар, ки бо пасту баланд гардидани савтҳои магнитофон пайи ҳам чашмакзанон хомӯшу фурӯзон мешуданд, ба чеҳрааш дурусттар зер мондам ва ӯро шинохтам. Пакана. Хостам малах ҷамъ карда мошин бигирам. Наход гирифтӣ, муборак шавад! Нидо кард Раҳимбек ва фукашро байни ришу мӯйҳои пакана хаста ӯро бӯсид. Не, нашуд, чунон хунук, ки ҷона азоб додан чӣ лозим? Гуфт ӯ. Ҳеҷ гап не, дилбардорӣ кард Раҳимбек. Сар сиҳат бошад, ошно, кӯлоҳ ёфт мешавад. Лекин мошин мегирифтӣ, ба гуфтаи худат, кор ванг мешуд. Ӯ айёрона чашмак зад. Ягон химчамиён ба чанг оварда варзоб мебурдем. Хай, имсол биё, худам ҳастам. Хондан не, бас, брат. Гӯшама кашида тавба кардам. Ҳа, ман писари раис нестам, ки. Пакана аз ҷояш нимхез шуд ва ҳазломез гуфт: «Ба шумо баробар нашавам, ин ҷо нишастан мушкил. Аз ҷоят ҷунбӣ, хафа мешавам». Аз дасти ӯ дошта гуфт Раҳимбек ва аз ҷониби Қайс ишора кард: «Ана ин додари ман Қайс ҳам писари раис аст. О, бишин, ту аз он лаби дунё ҳоҷӣ шуда омадӣ». Раҳимбек зӯран Паканаро ба курсӣ шинонд ва ба Қайс чашмак зад: «Ку, додар, ҳиммататро як бори дигар биҷунбон». Қайс айнакашро покунон сӯи дӯкони машрубот рафта, бо як шиша баргашт. «Парво накун», ба қадамҳо арақ рехта луқма партофт Раҳимбек. «Декан ҳамшаҳриям. Акнун, ошто, мо ҳам як почки гӯсола шарик ҳисоб». Пакана истеҳзоомез хандид: «Бовар намекунӣ? Ана аз инҳо пурс. Обрӯям аз баъзе муаллимҳои буздилу гаранг баландтар». Ӯ мағрурона ба атроф чашм давонд ва пичиро зад: «Малахат ҳам лозим не. Имсол сарамро ба санг мезанаму туро дохил мекунам. Ҷои хоб надорам, брат». Ҷиддан сухан ба дигар тараф кашид Пакана. «Ҷои кор чӣ?» пурсид Раҳимбек. «Беҷои кор ҳам зистан мумкин. Худат медонӣ ку, барои ман пулёбӣ мушкил нест. Дина аз хона омадам». Ӯ безебона хандид. «Боз ба сари як гови бева об рехтам». Қиёфаи Раҳимбек аз чӣ бошад дигаргун шуд ва лаҳзае хаёломез ба сӯи ба рӯи Пакана нигарист. «Ана ин рафторат ба ман намефорад», пичирост зад вай. «Кампиро азоб додан гуноҳ аст». «Бева кист?» ба ин гап эътибор надода пурсид Қайс. «Очама мегум». «Ҳа», сохтакорона хандид Қайс ва афзуд: «Боз ман гумон кардам, ки зан ҳам дорӣ». «Ҷои хоб ёфт шавад, брат, занёбӣ осон», гуфт Пакана ва ба чор тарафи қаҳвахона нигарист. Як ишора бас, ки почасурхакҳои фариштанамо ба сар бидаванд. «Наход?», бепарво нидо баровард Раҳимбек. «О, чаро ин гапро барвақттар нагуфтӣ? Ғами сарпаноҳро асло нахӯр. Қайс ду хонаи холӣ дорад, хонаҳои нав. Ба хотири панаҳаш додан, оби гарм, газ, дар хобгоҳ ҳам ҷой ёфт мешавад». «Забоната хӯрам». Пакана аз ҷояш барҷаст ва Раҳимбекро ба оғӯш кашид. «Ин хел бошад, ман хизматгори шумо, брат». Суҳбати Раҳимбеку Пакана рангин ва тӯлонӣ гашт. Ман дилтанг шуда ба соат нигаристам. «Як гап», истеҳзоомез гуфт Раҳимбек. Мақсуми гаранг бетоқат шуд. Ӯ ба ман ишора кард: агар ҳозир ба хобгоҳ нарасад, арӯсаш қар карда хонаи падараш меравад. Мехезем. Хоҳиши сардорро ҳатто Қайс ҳам, ки агар аз тарафи ягон кас пешниҳод мешуд, ба нозу нузи кӯдаквор гапи худашро мегузаронд, ин маротиба рад накард. Дар саҳни хобгоҳ духтарон гӯё ба пешвози мо баромада буданд, ки чанд ҷавон духтар аз онҳо барфбозӣ доштанд. Духтарҳо ба мо, ки дар ҳавои суруди Лайлиҷон сархушона қадам мебардоштем, назар афканда, бо якдигар гӯшшона заданду баланд хандиданд. «Маймун дидед?» худро бедимоғ вонамуд карда мағрурона пурсид Раҳимбек. «Аз маймун ҳам чизи аҷоибтар», ҳозирҷавобӣ кард Латофат. «Чӣ будааст, мо ҳам фаҳмем, ҷонам?» «Худи шумост», гуфт Назокат ва истеҳзоомез хандид. «Дигарҳо имтиҳон супорданду шумо бинӣ сурх кардед». Духтарҳо баробар қоҳқоҳ заданд. Раҳимбек лаҳзае чӣ гуфтанашро надониста, тамаллуқомез лабонашро ба ханда моил кард. Пакана аз мо ҷудо шуда, дуртар истод. Қайс аз қаҳр фиғони Лайлиҷонро ба фалак хезонд ва чун одат даструмолашро бароварда, ба пок кардани магнитофон саргарм шуд. Лекин магар алам дар дилаш нағунҷид, ки кинояомез луқма партофт: «Шуморо набурдем, алам кашидеда». Духтарҳо ба ин пичинги ӯ зарра эътибор надоданд. Яке аз онҳо, намедонам, Назокат буд ё Гулсоро, хам шуда як кулӯла барфро гирифт ва ба «Бачаҳои, назанед» гӯён ба Раҳимбек дарафтод. Дигарҳо ҳам маътали ишора буданд, ки ба ҳуҷум гузаштанд ва дар они воҳид сару рӯй ва либосҳоямонро аз барф саб сафед карданд. Раҳимбек худро аз чанги духтарҳо равонда, сӯи хобгоҳ дум хода кард. Қайс Лайлиҷонро ба оғӯшаш фишурда, рӯи барфи канори роҳ пурро мехобид. Барфбозӣ чандон тӯл накашид, вале ҳаловату кайфияташ ҳанӯз ҳам аёд нарафтааст. Махсусан панҷаҳои нарми духтарон, хоҳ бо барф, хоҳ бебарф, рӯйро молида, ба ҷои сардӣ ҳарорат мебахшиданд. Ман вақте ки аз зери дасти духтарон раҳо ёфтам, ин гапи кампири ҳамсоя ба хотирам расид: «Дар зимистон шутуру гунҷишку гург маст мешавад». Ба ин духтарҳо чӣ бало расида бошад, пурсидам аз худ ва ҳаллосзанон дунболи дигарҳо давида, ба ошёнаи дуюм баромада, ба Насим рӯбарӯ шудам. Вай зоҳиран мисли деҳқоне, ки аз дами субҳ то шом дар саҳро калан задааст, коркӯфта шалпар менамуд. Чашму рӯяш андаке варемида, мӯи сараш парешон буд. Имрӯз ҳам китоб хондӣ? Хашхашкунон пурсид Раҳимбек. Соли нагузашта олим мешавидия. Насим дар ҳолате ки лабонаш ба зарханд моил буд, хастаҳолона хамёз кашид. Хоб кардам. Аҷиб ку, туро хоб мебурдааст? Роҳравон пичинг зад Раҳимбек. Бача, бисёр нахон, аз ақл бегона мегардӣ. Фирефтаи ваъдаҳои пири сарсафедат ҳам нашаву барои бачаҳо баҳо рангатро зард ҳам накун. Худаш моҳии дудхӯрда бар ин хуш шудааст. Ҳа, одам Афлотун шавад ҳам, оқибат мемурад. Беҳтар аст дар ин дунёи бевафо кайфу сафо карда гард, гуфт Раҳимбек, турш шуд ва норозиёна даст афшонд. Агар ман ту бар ин писари раис мебудам, бо духтарҳои 14-сола. Ин ҳамон писари раиса? Бо нешхан пурсид Пакана. Қадаш дароз шудааст, нашинохтам. Ҳа, қадаш дарозу, гуфт Раҳимбек, дасташро ба китфи Пакана ниҳода. Калавида калавида аз мо дур шуд. Аз лабони Насим табассум гурехт. Вай мӯи сарашро бо панҷаҳояш ҳамворкунон дами аз паси онҳо нигарист ва акнун баргашта рафтанӣ буд, ки ман пеши роҳашро гирифтам. Кай зиёфат мехӯрем? Чӣ хел зиёфат? Пурсид ӯ, гӯё маро акнун дида бошад, шодона нидо кард. Э ҳа, ту ҳам ҳамроҳи инҳо будӣ? Чашмонат сурх нашуданд ку? Гапа надузд, ошно. Имтиҳонҳоро аъло супурданат нағз, лекин ба лаб кулоҳ молида гаштанат хуб нест. Хай, боз чӣ кор кунам? Бо шакарханде пурсид ӯ. Як зиёфат диҳӣ, ҷонат халос. Зиёфат? Ҳозир хонаи мо даро, чою нон омода аст, гуфт ӯ ва қоилона чанд қадам ниҳод. Сипас нимрӯй гашта овоз баровард. Ягон вақт албатта зиёфат медиҳам. Донишгоҳро хатм кунам, диплом гирам, дар ягон ҷо ба кор дароям. Э ҳа, бузак намурд, ки баҳор меояд. О, ту чӣ хел писари раис? Мумсикҳоро аз ҳад гузаронда истодӣ ку. Ана ҳамин хел. Дидӣ, писарҳои раис ҳам ҳар хел мешаванд, бо табассуми фаррохи содадилона гуфт ӯ ва ба хонаи шустушӯ даромада рафт. Боби ҳашт. Рӯзи дуюми дарс баъди таътили зимистона ҷамъомади гурӯҳи мо барпо шуд. Роҳбарамон, муаллими тосар Сабурӣ, бо шаст ба синф даромада, ҷуздон рӯи миз ҳаво дод ва аз рӯи одат се-чор бор сулфида, бо панҷаҳояш гиреҳи гарданбанд, гиребони куртаву пиджакашро палмосида, байни курсиҳо чанде қадам зад. Аҷоиб хислате дорад ин устод. Агар табъаш ниҳоят болида бошад ё бағоят асабонӣ шавад, дар ҷояш нишаста наметавонад. Ин одат ба синну соли ӯ, ки аз 50 гузаштааст, ҳеҷ намезебад. Обу ҳаво вайрон шуд ку, буни гӯшам пичиррос зад Раҳматшоҳ. Ҳамин ки муаллими бедимоғ ба дарсхона дарояд, вай дарҳол ин гапашро ба забон меорад. Омад ба сарам аз он чӣ ки метарсидам. Хош, лабу лунҷашро бо дастрӯмол поккунон кашишнок овоз баровард Сабурӣ. Нағз истироҳат кардед? Падару модар, хешу таборҳоро хабар гирифтед? Нағз буданд, салом гуфтанд. Пиқ-пиқ хандида луқма партофт Латофат, ки имрӯз сару либоси тамоман нав пӯшида, бо ҳалқаи чашмонаш ранги осмонӣ, бо абрӯҳояш усма ва ба рухсораҳояш сурхӣ молида, мисли парӣ хушрӯй шуда буд. Сабурӣ чун ҳамеша лутфи Латофатро хуш қабул накард, балки теғи нигоҳашро ба ӯ афканд ва бо қиёфаи ҷиддӣ аз мо пурсид: «Имтиҳонҳоро чӣ хел супордед?» Ҳама дам ба дарун заданд. Қарздорҳо гунаҳкорона нигоҳ аз муаллим гурезонда, сангпуштвор сар ба даруни гиребон хастанд. Дар синф, агар садои қадамонии муаллимро ба ҳисоб нагирем, лаҳзаи хомӯшии вазнин ба миён афтод. Аммо овози Сабурӣ боз ин оромиро барҳам дод. Кӣ ба ҳушёрхона афтодааст? Ришханд, ҷунбуҷӯл, ғулғула, мишмиш, пичирпичир ба миён омад. Ҳама ба якдигар кунҷковона чашм ало карданд. Нигоҳи ҳар касе имтиҳонгари дигаре буд. Чаро писари раис нест? Пурсид муаллим ва назди курсии Раҳимбек истода, рост ба чашмони ӯ нигарист. Дар андоми Раҳимбек бесаранҷомие нақш баст, аммо мисли он ки дар курсӣ мехкӯбаш карда бошанд, ба зӯр аз ҷояш хест. Бачаҳо нимрӯя гашта ба Насим, ки одатан ҳангоми чунин ҷамъомадҳо дар курсии охирин нишаста китоб мутолиа мекунад, дида духтанд. Кадомаш? Аранги овоз баровард Раҳимбек. Чӣ, дар ин гурӯҳ танҳо писари раисҳо мехонанд? Асабиёна коғазҳоро тагурӯ карда пурсид Сабурӣ. Қайс Раҷабов хона рафта буд, ҷавоб дод Раҳимбек ва пас аз каме хомӯшӣ илова кард: ё касал шудааст, ё дар роҳ мошинаш вайрон шикастааст. Аз ҳоли ҷӯраат бехабари, сардор, афсӯсхӯрон гуфт Сабурӣ ва истеҳзоомез хандид. Мӯъҷизаҳои асри илму техника чунон аҷоибанд, ки одам ҳатто бо мошинаш ба ҳушёрхона меафтад. Боз номаш донишҷӯ. Пешравӣ аз ин зиёд намешавад. Боз хандаву гаппаронӣ авҷ гирифт. Ҳангоми дарсҳо ку дугоник барин аз якдигар ҷудо надоштед. Овози Сабурӣ нармтар, вале сурфиданаш беохир гашт. Чаро дар хобгоҳ базм оростӣ? Чаро вақти мастияш гузоштӣ, ки ба мошин шинад? Оин аз рӯи оини ҷавонмардӣ афвнопазир аст. Чашмони нимкофи муаллим бо як зиракии пирона ҳар яки моро аз ғилбор гузаронданд. Ногоҳ Сабурӣ хитоб кард: О, ту намедонӣ, ки ин воқеа обрӯи факулта ва тамоми донишгоҳро мерезонад. Аммо обрӯ ёфтан осон нест. Вай магар нафастанг шуд, ки ҳалқаи гарданбандро боз суст кард ва аз кисаи сари сина айнак гирифта ба чашм дошту ба коғаз нигарист ва боз сурфакунон қадам ниҳод. Авлодҳои ношуди Хайём, арақро шумо нӯшеду бори ҷанҷолашро мо кашем. О, қувват ки надоред, нанӯшед. Баъд ба ҳарифе май хӯред, ки розатонро пӯшонда дорад. Муаллим нигоҳи озмоишконаашро ба мо дӯхта, дами ҳайкалвор рост истод. Сипас гӯё мӯи ғулӣ дошта бошад, бо панҷаҳо онро ба қафо шона кард. Медонед, арақхӯриву борбардорӣ як аст. Агар борро аз қувват зиёд бардорӣ, миёнат мешиканад. Арақро бебаркаш нӯшӣ чӣ? Шарманда, расвои радди маърака мешавӣ. Сабурӣ ба хаёлам аз ин суханҳояш хеле лаззат бурд, зеро рӯяшро табассуми зебое фаро гирифт ва мисли он ки ягон кас ё мӯй ба гулӯяш андармон шуда бошад, зӯр зада кунд кунд сурфида монд. Раҳматшоҳ безобита гашт. Одами сер бар ин гап мезанад, муаллим, оҳиста гуфт ӯ, аз китобдонаш қандина бароварда. Аз афташ ягон бор гирифтори дарди меъда нашудааст. Гунаҳгор дар кадом таги буттае маишат дораду мо гап мешунавем. Ба ту огоҳии охирин, сардор, гуфт устод Сабурӣ. О, ту як чизро ба ҳисоб гир, ки дар ин гурӯҳ чашми декану мо устодон ҳастӣ. Ҳарчанд Раҳимбек мисли халтаи холӣ рӯи курсӣ нишаст, дилаш аз ин сухани устод яқин об хӯрд. Вай осудаҳолона нафас кашид ва бо ғурур ба духтарон назар афканд. Аммо овози Сабурӣ боз дар пӯстинаш кайк андохт: Лекин ҷонат ба ин муҳокима халос намешавад. Ту дар назди декану ташкилоти комсомолӣ ҷавоб медиҳӣ. Мисли шахси атолахӯрда лабу лунҷашро поккунон гуфт Сабурӣ: Чаро ҳафт нафар аз имтиҳон қарздор? Шумо балои барои хондан омадед ё ин ки кӯчагардӣ? Чӣ, устодон аз пасатон подабон барин давида зорӣ кунанд, ки омада имтиҳон супоред? Ин фикратон хом. Муаллим пас аз андаке хомӯшӣ хастаҳолона ба курсӣ нишаст ва айнакашро ба чашмонаш ниҳода ба рӯйхат нигарист. Сардор ки қарздор бошад, аз дигарҳо чӣ гила? Ӯ даме ба хаёл рафт, баъд аз Гулсоро пурсид: Ту ба ин фалокатзадаҳо чӣ маслиҳат медиҳӣ? Гулсоро шармгинона аз ҷояш хест ва чашмони сабзтобашро ҳаросе фаро гирифт. Лабонаш ноаён ҷунбиданд. Шояд вай андешаашро гуфтан хост, аммо ҷуръат накард. Намедонам, аранги овоз бароварду лаб газид ва саросема нишаста худро дар паси Раҳматшоҳ ба ҷо кард. Ғайр аз хондани худаш ҳеҷ чизро намедонад, пишинг зад духтаре. Насим кист? Ин ҳам писари раис. Наход? Кӯдаквор нидо баровард Сабурӣ. Аҷоиботи дунёро бинед, ки як писари раисаш дар хондан усто, дигараш айёш. Ку аз ҷояш хест писари раис? Насим мисли одами хоболуд қоилона бархост ва суоломез ба муаллим назар афканд. Хоболуд менамоӣ, бача? Ҳоло мо дар кадом хусус гап мезанем? Кунҷковона пурсид муаллим, вале Насим ҷавоб надод. Аз ин вақт Сабурӣ ба шубҳа афтод ва ба соаташ нигаристу нафаси чуқуре кашид. Гап, ба фикрам, аз ҳад гузашт. Бовар дорам, ки ту барои намедонам гуфтанат баҳои аъло нагирифтаӣ. Ба ин рафиқони фалокатзадаат ягон маслиҳат де, охир. Ҳоҷати маслиҳат додан нест, устод, худашон медонанд. Инаш гапи нав ку? Сабурӣ аз ҷояш хест. Чиро медонанд? Медонанд, ки бояд китоб хонанд, мутолиа кард, бепарво ҷавоб дод Насим ва нешхандзанон афзуд: Барои таҳсил омаданд, аз паси китоб даванд, дар гирди китоб гарданд. Офарин, писар, ҷони гапро гуфтӣ. Фаҳмидед? Сабурӣ ба мо зеҳн монд. Ба ҷои магазину кӯчагардӣ, ба ҷои либосҳои шик пӯшида саёҳат кардан, ба ҷои гирди мошинҳо тор танидан, китоб хондан лозим. Ҳама хомӯшона аз соат чашм намеканданд. Лашкари гуруснагӣ дар шикамҳо табл мезад. Устод ҳам магар инро ба рамӯзе дарёфт, ки Ҷуздонашро бардошта, ҷамъомад тамом гуфта ва сурфидаву лабу лунҷ поккунон аз синф баромада рафт. Наим, ин гапҳо ба ту ҳам дахл доранд. Ҳангоми аз зинаҳо фуромадан даст ба китфам ниҳода гуфт Раҳматшоҳ ҳи-ҳи хандида. Аслан ба ҷои Раҳимбек гӯшти туро тоб медодам, беҳтар буд. О, ту ҳамон шаб хоб нарафта Қайсро эҳтиёт мекардӣ. Дар ҳушёрхона ба ҳушёрхона намеафтид. Гирди мошини вай минбаъд пашша нашав. Шояд сабаби гуруснагию хастагӣ буд, ки пичингҳои Раҳматшоҳ ба мағзи устухонам расиданд. Дар вуҷудам як ларзиши ношиносе эҳсос кардам. Баробари вай асабиёна қадам зада, дар дилам андешаи туғён мекард. Барои ин таҳқираш ҷавобе гардон, ки мисли курмуш ҳангашро канаду ҳисоб баробар шавад. Охир ин мулоимхунук доим пай ёфта ҷуста чунон гапҳои бӯйгину нешдор мегӯяд, ки ҷони кас намебарояду бас. Аммо мақсадам боз дар дил монд, зеро Раҳимбек ба китфаш маро тела доду гузашту даст дароз карда аз гиребони Насим, ки бо сари хам пешпеш мерафт, дошта қафо кашид. Куҷо мегурезед, сагпараст? Овози Раҳимбек мисли ҷуссааш ларзон буд. Маҳмаддонои номарди хабаркаш. Насим ҳайратомез даме барои Раҳимбек нигарист, сипас дасти ӯро аз гиребонаш раҳо кард. Овози худи номарду хабаркаш меояд, гуфт Насим бо мулоимат, вале рангу рӯяш ба сурхӣ моил шуд. Чаро пишак бар ин панҷа мезанӣ? Панҷаро бадтар мебинӣ. Мард бошӣ, биё паси хобгоҳ равем, дӯғ зад Раҳимбек. Мақсад, ҳисобро баробар мекунем. Кадом ҳисобро? Ҳисоби хабаркашиву одамфурӯширо. Насим кифт дар ҳам кашид ва истеҳзоомез хандид. Худат хабаркаш, бобиву бобокалонат хабаркаш. Авзои Насим якбора беҷо шуд. Вай нигоҳи ғазабборашро ба қаъри чашмони Раҳимбек дӯхт ва панҷаҳои дасти росташро мушт кард. Магар дар ҳамин лаҳзаи ғазаб ҳам андешае ба сари ӯ зад, ки нафратомез даст афшонд ва баргашта рафтанӣ шуд, вале Раҳимбек боз аз гиребони ӯ дошту силтав зад. Насим ин маротиба такони сахт хӯрд ва дар дарзи палтояш канд. Аз чанги ман куҷо мегурезӣ? Даррандавор ғурид Раҳимбек ва китобдонашро рӯи барфи канори роҳ партофт. Пӯстинашро кишида як сӯ ҳаво дод ва остинҳояшро бар зад. Даҳону биниятро ҳамвор мекунам, Маҳмаддоно. Туро то ҳол касе ранда накарда будааст. Ӯ муштҳояшро гире карда дар таги фуки Насим сутунвор рост монд ва чашмони хунгирифтаашро бозӣ доронд. Хашмгинона ғурид: аз пушти падарам мепарӣ. Ман ту бар ин раисбачаҳоро ба як тин намегирам. Рафтем. Бачаҳо, девона шудед чӣ? Дилшоҳӣ хуб нест, ҷангҷӯӣ феъли саг аст, ба мобайн даромада гуфт Раҳматшоҳ ва боз афзуд: охир ин корҳо ғайр аз пушаймонӣ суде надорад. Бачаҳои курсҳои боло масхара мекунанд. Хурусчоҷаҳо бар ин дарҳол нол ба нол. Насим гиребони даридаашро дуруст кард, ки ба чашми касе нанамояд. Зоҳиран ҳоло ҳам ӯ дар банди хаёле буд ва мекӯшид, ки чашмаш ба чашми касе наафтад. Лабонаш пир-пир мепариданд. Ӯ якбора сар бардошт ва ба Раҳимбек нигариста бо табассум гуфт: сардор, ҳозир ман вақт надорам. Сипас ба сӯи мо ишора кард: инҳо ҳам гуруснаанд. Аввал хӯрок хӯрем, баъд ягон фикр мекунем. Ӯ чанд қадам ниҳоду боз баргашта кинояомез таъкид кард: лекин як бори дигар дурусттар фикр кун. Бачаҳои ҳангоматалаб фитнаангез ханда гуфтанд: оҳо, кучук бар ин писандат накард ку? Тарсидӣ, аз пас дод зад Раҳимбек. Бешубҳа, аз сардор, аз сояи декану муаллимҳо кӣ наметарсад? Пишханзанон посух дод Насим. Э, отчағари занмиҷоз. Насим бо шахс баргашт, вале аз ҷояш наҷунбида ҳайкалвор рост истод. Дар як нафас қиёфаи ӯ тамоман дигар шуда буд. Чашмони сурхи шарарбор раги пешонааш барҷаста метофт. Раҳимбек магар маътали ҳамин лаҳза буд, ки ғайёрона ба ӯ ҳамлавар шуд. Ман гумон кардам, ки вай Насимро зада маҷрӯҳ мекунад. Ба воҳима афтодам. Ахмақ, сиҳату саломат ба роҳат рост мерафтӣ, зарар надошт, гуфтам ба Насим хаёлам, вале овози наҳиф ва тапартупур давидани бачаҳо маро ба худ овард. Бинам, гуфта ба Насим хаёлан, вале овози наҳиф ва тапартупур ба худ овард. Бинам, чор-панҷ қадам аз Насим дуртар рӯи барфи нуқрагини канори роҳ Раҳимбек ҷонсарак пешутон мехӯрад. Садқаи модар шави, аблаҳ! Овози хашмолуди Насим ба гӯшам расид. Бо ҳамин фаросату забони чиркин омӯзгор шуда нест. Вай бо сари хамида сӯи хобгоҳ равона шуд. Туфу! Акнун дар вуҷудам ҳолати аҷоибтаре сар зад. Росташ, ба ҳоли Раҳимбек зарраи дилам насӯхт. Ба ҷои ин шадтар рафта хӯрок мехӯрдӣ, нағз набуд, гуфтам дар дил ба Раҳимбек. Ба раги хобаш мушт расид, бепарвоёна гуфт Раҳматшоҳ. Ӯ Раҳимбекро, ки аз бинияш хун мешорид, Такя гирифта ба кулоҳаш шамол медод ва кинояомез ғурғур мекард. Раҳимбек, чашмонатро кушо, худатро ба мурдагӣ наандоз. Насим рафт. О сағира, гунҷишк барин қувват надорӣ, боз чаро пешхезӣ мекунӣ? Тезтар ҷунб, ки ошхона дарашро мебандад. Раҳимбек як тоб хӯрд. Раҳматшоҳро тела дода аз ҷояш хест, аммо калавида ба Суҳроби боксёр бархӯрд. Куҷо рафт? Ҳаросон атрофро аз назар гузаронда ғурунгид ӯ. Бепарво бош, гурехт, ҷавоб дод Раҳматшоҳ ва бо ришханд илова кард: алови чашмашро нағз гирифти, ошно. Дар он дунё ҳам ба хаёлам ба ту дигар даст намерасонам. Чӣ хел зад? Ба куҷоям расид? Номард ногаҳон зада нокаут барин. Овай дар сексияи бокс иштирок намекунад ку, ҳайратомез гуфт Суҳроб ва барфи сару либоси Раҳимбекро афшонда афзуд: инсон набошам, акнун паси каллаашро нишон гирифта будам, ки куҷо гурехт мегӯям. Агар ҳоле ба чашмам афтад, дар пӯсташ коҳ ҷой накунам, аз камари Алибой набошам. Бо даструмол хуни бинияшро покунон ғурунгоз зад Раҳимбек. Ба кофтан ҳам дигар ӯро намеёбӣ. Беҳуда саргардон нашав, ошно. Ӯро ёбӣ, дар шаҳр коҳи сабилмонда ёфт намешавад. Гурехт, худашро дар хонаи кадом мӯрча пинҳон кард, ҷиддӣ гуфт Раҳматшоҳ. Беҳтараш раву дасту рӯятро бишӯй, хӯроки гарм бихӯр. Раҳимбек пӯстинашро ба китф партофт. Мо сӯи хобгоҳ равона шудем, вале магар алами ӯ аз нав аланга гирифт, ки якбора баргашту ҷониби донишгоҳ шитофт. Куҷо меравӣ? Раҳматшоҳ давида пеши роҳи ӯро гирифт. Сарат чарх зад чӣ? Хобгоҳ ин тараф аст. Гум шав, Раҳматшоҳро тел доду. Пеши дикан рафта очи ин завбошро дар чашмаш нишон надиҳам. Ин ахмақиро накун, номардӣ мешавад, нидо кард Раҳматшоҳ. Вай ки зотан ҳар як суханро ба ханду истеҳзо мепаймонд, дар ин лаҳза қиёфааш ҷиддӣ гашт ва шитобон пеши роҳи Раҳимбекро баста таваллоомез гуфт: ҷӯраҷон, шикоят накун, айб аст. Ин хислат ба мард намезебад. О аввал худат даст бардошти ку. Ту ҳам думрави ҳамон авбошӣ. Вай хабаркиши ноодам маро зада хуншор кунаду хабс кунам. Не, решаашро месӯзонам. Овози таъдомези Раҳимбек аз дуртар ба гӯш расид. Дар донишгоҳ ё ман мемонам, ё вай. Лаҳзаи хомӯшу ҳайратзада ҳайкалвор рост стодем. Раҳматшоҳ ҳанӯз ҳам аз паси Раҳимбек менигарист. Шамоли сард вазида бӯи барфро ба машом мезад. Раҳматшоҳ мисли одами кӯркӯфта шалпар ва бо алам чироз зад. Бисёр сабукфикр, бемағз будааст. Хайр, ба фикри ту шӯрангезию одамфурӯшӣ нағз аст? Пурсид Суҳроб ва оташин гашт. Ман ин хела одамҳоро чашми дидан надорам. Раҳматшоҳ мулзам монд. Дар ниҳоди ман боз оташи шубҳа аланга зад. Мо оҳиста қадам мегузоштем. Ҳар кас ба андешаи побанд буд. Нолаи барфи зери по ба гӯш ҳазин мерасид. Дигарҳоро намедонам, аммо ман ҳоло дар бораи Насим фикр мекардам. Одами зоҳиран хомӯшу баъзан аз кулоҳ шароропаридага барин як рафторҳое мекунад, ки ҳанги кас мекунад. Масалан, чанд рӯз пеш зимни дарси рӯҳшиносӣ, психология, як ғамза карду устод Бобозодаро зери бори шарм гузошт. Аслан худи муаллим гунаҳкор буд. Охир вай мудом синфи нисфи дарсҳоро ба таърифу тавсифи зан, писару духтар, ҳатто сагу гурбааш мебахшад. Боз ҳангоми ҳикояташ аз рӯи қонунҳои рӯҳшиносӣ талаб мекунад, ки бачаҳо ноҷунбон хомӯш истода ду чашм аз вай накунанд. Агар мабодо касе сурфад ё биҷунбад, димоғи устод дарҳол месӯзад. Хулосаи каломаш ҳамин аст, ки занаш бонуи меҳрубон, фарзандони ӯ нисбат ба тамоми бачаҳои шаҳр, ҳатто мо ҳам оқилу донотаранд. Сагу пишакаш ончунон бофаросату зираканд, ки ба ҳайвон буданашон он кас афсӯс мехӯрдааст. Аслан ин суханҳои ӯ як ё ду маротиба ба шавқ шунидан мумкин буд, лекин 10-20 карат чӣ? Дилбазану гӯшхарош мешаванд. Аммо баъзе тоифаҳо аз даст дида ба ҳамин хел нақдҳои пучу бемағз таваҷҷӯҳ доранд. Чун аз рӯи дафтар ҳарфзании Бобозода ба дил зад, аксаран латофат, баъзан Раҳимбеку Қайс луқма мепартоянд. Муаллим, аз ҳамон нақдҳо шавад, мегӯянд, ки саги шумо ниҳоят аҷиб аст. Бале, номаш сагу аз баъзе одамҳо ҳам батамиз. Айнакашро ба рифи минбар ниҳода бо ангушти худ дабашро хорхорон овоз мебурад Бобозода. Воқеан вай аз ин ишора бениҳоят шод мешавад. Самараи тарбияти бачаҳо. Саги мо як ҳамел нишон ҳам дорад. Чанд кас пас аз шунидани таърифу тавсифаш хона омада бо пули зиёд онро хариданӣ шуданд. Надодам. Ин хел саги нағзро ба тилло ҳам намефурӯшанд, бо шавқу завқ мегӯяд Бобозода. Саги дастомӯз. Донишҷӯёни курсҳои боло ҳикоят мекунанд, ки Бобозода ин ғазалро солҳо боз ба онҳо мехондааст ва ҳатто маротибае барои ҳамин ғазалфурӯшиаш бачаҳои як гурӯҳ ӯро аз дарс пеш ҳам карданд. Маъмурияти факултету донишгоҳ борҳо танобашро кашида Танбеҳаш додааст, вале бефоида. Ҳа, чанд рӯз пеш устод Бобозода барои дам додани майнаи мо аз рӯи кашфи баъзе олимҳо ин зарур ва муфид будааст, боз шаммае аз ғазалҳояшро ба забон овард. Гурбаи мо, бачаҳо, ҳар рӯз маро пешвоз мегирад, сухан оғоз кард ӯ. Аҷиб ҳайвонест гурба, чӣ? Ҳа, албатта, салом медиҳад. Маро дидан замон се-чор бор маротиба миав, миав мегӯяд. Баъд ҳамин ки ба пойгоҳ қадам ниҳодам, аз болодарӣ парида ба сари китфонам менишинад. Бобозода хушҳолона хандида лабашро хорид. Ба гурба гуфтанаш ҳайфам меояд. Ниҳоят зирак, одам барин. Ягон кас ба ҳавлӣ даромаданӣ шавад, аввало сагро огоҳ мекунад, сипас назди мо меояд. Ӯ ногоҳ ҳикояро қатъ кард. Ваҷоҳаташ хаёле беҷо шуд ва айнак ба чашм ниҳода ба кунҷи синф нигаристу ранҷишомез нидо кард: Ӯй, бача, хобӣ ё бедор? Ку, аз ҷоят бихез! Ҳама ба қафо нигаристанд. Туро мегӯям! Овози Бобозода андаке ларзид. Вай бо савлат қадам ниҳода назди Насим рафт. Чӣ кор мекунӣ? Китоб мехонам, хиҷолатомез посух дод Насим ва аз ҷояш бархост. Китоб? Бо як оҳанги хандаовар овоз баровард Бобозода ва рӯи офтобнадидааш бенуртар гашт. Дастонаш ларзиданд. Ман хуни ҷигар хӯрда ба девор гап мезадам дия? Китоба? Ман нури чашм равонда панҷ китоб навиштам. Чаро дарсро гӯш намекунӣ? Гӯш кардам, табассумкунон ҷавоб дод Насим. Агар гӯш карда бошӣ, бигӯй, ки ман чӣ мегуфтам. Бобозода айнак аз чашмонаш гирифт ва лабашро хорхорон пишингомез афзуд: Марҳамат, ҷавоб деҳ. Китоб мехондааст. То ҷавоб надиҳӣ, ман дарс намегузарам. Насим ҳайкалвор рост дода ба рӯи устод менигарист. Бобозода ғолибона боз ба хоҳиш шурӯъ кард: Гунг нашав, ҷавоб деҳ. Китоб хондан осон, лекин китоб навиштан, ба дарс ҷавоб додан ҳаз не. Шумо гуфтед, ки, бо мулоимат сухан оғоз кард Насим, гӯё қудрати идома доданро гапашро надошта бошад. Боз хомӯш монд. Не, ба хаёлам, вай хомӯширо авлотар донист, вале таънаву маломоти Бобозода маҷбур аст, ки боз лаб кушояд. Ҳамаашро гӯям? Ҳа. Шумо гуфтед, ки сагу гурбаатон. Хандаи осмонкафе ба амал омад ва аз байни он садоҳои мубҳам овози ларзони Бобозода аранге ба гӯш расид: Ҳой, бас, беодоб, ту маро ранҷодӣ, аз синф баро! Э, вай дилашро дошта назди минбар омад. Акнун ба рӯяш касе каме сурхӣ давид. Бачаҳо ҳолати нобоби устодро дида якбора хомӯш монданд. Бубахшед, муаллим, суханҳои худатон, узрхоҳона гуфт Насим, аммо Бобозода гапи ӯро бурид: Ман барои шумо муаллим не. Харро думу одамро ақл гуфтанд. Хайрият, занг садо доду Бобозода аз ин ҳолати ногувор раҳид. Ту аз куҷо донистӣ, ки Насим хабар кашидааст? Овози Раҳматшоҳ андешаи маро бурид. Аз гапи худаш маълум, бедимоғ ҷавоб дод Суҳроб. Хай, муаллим аз куҷо хабар ёфтааст, ки дар хобгоҳ базм оростанд ва Қайс ба милиса афтодааст? Он Насим иштирок надошт ку, гуфтам ман. Ҷони гап дар ҳамин, ғолибона нидо кард Суҳроб. Бахел дия, даъваташ ки накардед, аз алам шӯрангтахт. Воқеан, байни донишҷӯён ҳам якта нимта бачаҳои хушомадгӯй, хабаркаш, фитнаангез ҳастанд. Онҳо ҳангоми дарсу суҳбат гӯшашонро сих карда меистанд ва ҳамин ки дар бораи асар ва шахсияти ягон муаллим, шиносу ҳаммаҳаллашон аз касе эроде шунаванд, дарҳол онро нарезонду начаконда ба вай мерасонанд. Ин суханчинони бадбахт на танҳо байни донишҷӯён, ҳатто байни омӯзгорон низ ҳам оташи низоъ ва ҷанҷолро аланга медиҳанд. Устод Ҳакимӣ рӯзҳои нахустини таҳсил моро ҳушдор дода буд, ки аз ҳамин хислати паст, ифлос барҳазар бошем, зеро аз суханчину шӯрангезӣ касе некном нашудааст. Аз Насим беҳуда гумони бад мебаред, андешамандона гуфт Раҳматшоҳ. Вай ин хел одами палид нест. Ошно, аз одами хаппак тарс. Об барин аз таги коҳ чунон мегузарад, ки бехабар мемонӣ, калонгирона гуфт Суҳроб ва илова кард: Хай, ба фикри ту ин хабарро кӣ расондааст? Ман? Ту? Не, Қайс девона нашудааст, ки сирри худро фош созад, ранҷишомез гуфт Суҳроб. Дузд як кас, гумонбар сад кас. Ҳаққу ноҳақ баъд маълум мешавад, гуфт Раҳматшоҳ ва аз мо ҷудо шуда бедумоғ ғурид. Номард худаш хархаша бардошту боз ба шикоят рафт. Саҳари рӯзи дигар декан Насимро наздаш хонд. Касе намедонист, ки байни онҳо чӣ гуфтугӯе ба амал омад, аммо Раҳимбек ҳангоми танаффус ба даҳони пур чунин лоф зад: Аз моҳона хориҷаш кардам. Ҷазои муштзӯрон ҳамин. Минбаъд қадамашро дониста мемонад. Бемоҳонаку рӯзи Насим мегузарад, лекин ин кирдор туро як умр бадном мекунад. Охир шумо боз 4 соли дигар бо ҳам вомехӯред, омирона гуфт Раҳматшоҳ. Ман дар рӯи вай туф кардам, бо ғазаб посух дод Раҳимбек. Ман зинда бошам, ин Фирсин ҳамин сол аз донишгоҳ дафт мешавад. Наход? Истеҳзоомез хандид Раҳматшоҳ. Ҷои шатта ҳоло ҳам месӯзада. Бо ту ҳазл кардан хатарнок, ҳамшаҳр, чашму гӯши декан. Занги даромадан садо дод ва оташи ин моҷаро низ хомӯш гашт. Пас аз ин низоъ ҳам дар гуфтору рафтори Насим дигаргунае пайдо нашуд. Танҳо гоҳ-гоҳ ба дарсҳои аввал дер меомад. Хаста, ниҳоят хаставу хоболуд менамуд, аммо фориғболии азалияш ҳеҷ гоҳ ӯро тарк намекард. Дар хусуси аз моҳона маҳрум шуданаш пеши касе лаб накушод. Вай ҳар ҳафта ду-се шаб дар хобгоҳ намеистод. Бачаҳои ҳамхонааш гуфтанд, ки дар идорае ба сифати посбон шабона ба кор даромадааст. Ин ҳам ба назари ҳангоматалабон муаммо намуд. Боби нӯҳ. Занг садо дод. Донишҷӯён ба синф даромада, бо низом дар курсиҳо нишастанд, вале аз устод Ҳакимӣ ҳанӯз дараке набуд. Ин ҳодисаи ғайричашмдошт ҳисоб мешуд барои мо. Аслан Ҳакимӣ мисли баъзе омӯзгорони ҷавон, ки ба хобгоҳ омада, бо бачаҳо шинухез, ҳазлу шӯхӣ, баъзан нӯшонӯшиам мекунанд, ба мо наздик нест. Гоҳо магар устод лакот мешуд ё ин ки хастагии моро ба инобат мегирад, ки лаҳзаи охири дарс дар бораи одоби муошират, гуфтугӯ дар маъракаҳо, маданияти хӯрокхӯрӣ суҳбат меорад. Маданияти одамизодро аз тарзи роҳгардиаш, салом карданаш ва хӯрокхӯрияш ҳам донистан мумкин, боре гуфт вай. Баъзеҳо дуқат шуда ба муаллимон салом додан мехоҳанд. Ин аз рӯи одоб нест. Фарз кардем, ки одами калон ба шумо даст дароз накунад, шумо дар байни обу оташ мемонед, шарманда мешавед. Салом додан қарзи инсон аст, вале даст додан ба ихтиёри калонсолон. Пеш аз одами калонсол ҳеҷ гоҳ барои салом даст дароз накунед. Ин суханҳои муаллим ҳадафе доштанд, дигарҳоро намедонам. Ҳангоме аз ин хусус ҳарф задани ӯ Раҳимбек безобита шуд, нигоҳашро аз муаллим гурезонд ва хиҷолатманд сар ба поин афканд. Устод ҳам рамузгирона гапро ба дигар тараф кашид. Фарзан, дар сари миз ё гирди дастархон дар рӯ ба рӯятон ҷавоне нишастааст. Ба наздатон косаҳои оши угро мемонанд. Ҳа, оши угро. Ҷавон ба ҳеҷ кас эътиборе надода, саросема, гӯё дар бинои умраш хӯрок нахӯрда бошад, он чунон оши угроро фурӯ бурдан мегирад, ки садои фурфурашро атрофиён ҳам мешунаванд. Як вақт мебинад, ки угрои мӯй барин борику дароз печутобхӯрон гоҳ ба бари рӯ, гоҳ ба лабу нӯги бинияш расида, муболиға ҳам бошад, ҳатто дар паси гарданаш як тоб хӯрда, обу хӯрок сару либосашро доғдор карда. Магар дидани ин манзара хуш аст? Маълум мешавад, ки ин ҷавон аз кӯчаи одобу назокати тановули хӯрок нагузаштааст. Чӣ ҷои пинҳондорӣ? Ин ишораҳои зоҳиран ҳазломези устодро ҳамаро андаке ҳушёр карда, ба андеша водор месохт. Воқеан, на дар ҳар оила ба одобу назокати сари дастархон нишастану хӯрокхӯрии фарзандон эътибор медиҳанд ва баъзан одами хушсуратеро мебинед, ки сару либоси озода ба тан, соҳиби маълумоти олист, вале фаросати шинухез, одоби муоширату нонхӯрияш ғашовар аст. Аммо ҳоло донишҷӯён гоҳ ба соат, гоҳ ба дар менигаристанд. Ин ҳам сирре дошт. Муаллим Ҳакимӣ рӯзи нахустини таҳсил назди мо чунин шарт гузошт: агар мо, донишҷӯён, 5 дақиқа аз дарс дер монем, беҳтараш ба синф надароем. Агар усули дарсгузаронии устод ба мо маъқул нашавад, рӯйрост эътироз кунем ва баромада равем. Агар худи муаллим 15 дақиқа ба дарс биёяд, мо интизораш нашавем. Вай тӯли қариб як соли таҳсил танҳо латофат маротибе, ин ҳам моҳи аввал буд, аз дарси муаллим дер монд. Вай оҳиста дарро нимроҳ карда, ба синф ворид шуд ва нӯгнӯги по дусе қадам ниҳода буд, ки муаллим айнак аз чашм гирифта, сӯяш нигарист. «Бубахшед, муаллимҷон, дар хоб мондам», табассумкунон гуфт Латофат. «Рафта боз камтаре ки дигар бихобед. Хоб чизи хуб аст, ба саломатии одам фоида дорад», ҳамчунон бо мулоимат ҷавоб дод устод. Ва айнак ба чашм гузошта, боз дарсро идома дод. Баъди ин воқеа то имрӯз на муаллим аз дарс мемондасту, на мо, ҳатто Латофат ҳам. Ҳоло ман ноаён синфро аз назар гузарондам. Ду кас набуд: муаллим ва Латофат. Ин ҳам аҷоиб. Муаллим одами пир, шояд бетоб шуда бошад, гуфтам ба худ. Ана ҳамин лаҳза дар якбора дар кушода шуд ва Латофат бо шаст вориди синф шуд. Ӯ аз ғояти шодӣ дер монданашро ҳам фаромӯш карда буд. Ҳеҷ кас ягон маротиба ӯро ба ин андоза хушбахту хушҳол надидааст. Духтарак хиромон қадам ниҳода назди Назокат омад ва худро рӯи курсӣ партофт. Одатан ҳастии ин духтарак танҳо зару зевар ва солу либос аст. Вай мудом аз матоъҳои камёб либос дӯзонда мепӯшад, ки дигар духтарон орзуяшро ҳам накардаанд, ва мабодо дар тани духтаре ҳамранги либоси худро бинад, бедимоғ, дилтанг, ҳатто хашмгин мешаваду дуюмбора он пероҳанро намепӯшад. Рӯзи соҳиби ягон чизи нав шуданаш барои вай базм аст. Ин хел рӯзҳо қариб ҳар ҳафта, ҳар моҳ ва дар ҳар ҳаёти ӯ рӯй дода меистанд. Вай он рӯз аз хурсандӣ дар курта намеғунҷид ва ба замин чӣ хел поймонданашро ҳам намедонад. Аммо ҳоло дар сару либоси Латофат дигаргуние ба чашм намерасид. Дар тан палтои моҳутии ҷигарранги, гиребонаш пӯсти самур, дар сар кӯлоҳи зангории сагобӣ, дар по мӯзии сурх дошт. Гарданбандаш гулобии шоҳӣ, гӯшвораҳояш тилло, сумкааш ҳам нав не, аз пӯсти тимсоҳ, ки 2 ҳафта пештар гирифта буд, вале аз таби болидааш маълум, ки бо дастовезе ба даст омадааст. Инро пеш аз ҳама худи духтарҳо пай бурданд ва атрофашро ҳалқавор печонданд. Латофат бо ҳаяҷон, вале бо овози паст «Маро табрик кунед» гуфту аввал Назокатро ба оғоз кишида бӯсаборон кард. Сипас ангуштонашро пеши чашми онҳо дошта, ба ҳамон оҳанг суханонашро идома дод: «Додом тӯҳфа кард. Ҳоло бибию бибикалони ҳеҷ кас ин хелашро надидааст. Нигинаш алмос, тиллояш холис». Ӯ чунон тез гам мезад, ки нафас дар гулӯяш мепечид. «Акнун шашта шуд, дута дар ин ангуштам». Латофат аз нигоҳи садомези духтарҳо ба ваҷд омад. «Нархи ҳамаи инҳо», вай панҷ ангуштонашро нишон дод, «ба ин баробар намешавад. Як мошин, мошини оддӣ ҳам не, як Жигулӣ аст». Ӯ бо ангуштарӣ, ки нигинаш дар партави нурҳои офтобии саҳарӣ ба ҳазорон ранг ҷило медод, ҳарисона нигариста хандид. «Назокат, тасаввур мекунӣ, дар ҳамин ангуштак як Жигулӣ? Дили одамро воҳима пахш мекунаде. Ҳозир падарам маро ба мошинаш оварда фуровард. Ягон посбон киро кунед», масхараомез луқма партофт Гулсоро. «Эҳтиёт ними ҳаёт аст, дугона. Моли дунё, зару зевар ба одам ҳеҷ гоҳ хушбахтӣ наовардааст. Ангуштат ку гам не, метарсам, ки ягон дӯст дастатро аз онин набурад. Ин гапи хунука аз даҳонат бод барад, бахил», оҳиста пичирос зад Латофат, лекин андомаш ларзид. «Гапаш ҳам худаш бар ин хунук, заҳри зуқум», ғурғур кард ӯ ва пас аз фурсате ба Назокат гӯшакӣ дод: «Додом ҳам ҳар саҳар тарсон. Ягон кавалери хушдори мошиндор ёфтан лозим». Латофат харидорона ба Қайс, ки дастонашро таги фукаш сунвон монда, аз паси айнак нигоҳи карахту сардашро аз духтарҳо намеканд, чашмак зад. «Насиб бошад, ягон мо ҳам ба мурод мерасем», хамёза кашида овоз баровард Раҳимбек. «Орзуи нек ними давлат», шакарханд ба лаб гуфт Латофат ва ба ишвае афзуд: «Кошки тезтар тӯй шавад. Ангуштарин тӯёнаро худам барои шумо меёбам». «Не, аввал мошин гирам», сухани Латофатро бурид Раҳимбек. «Тӯя зангирӣ намегурезад». «О худо, ақлу ҳуши ин бача фақат ба мошин банд», гуфт ранҷишомез Назокат ва ҷиғот андохт. Раҳимбек таноби гапро ба дигар тараф кашид: «Ба мактаби шабонаи шофирӣ дохил шудам. Ҳуҷҷаташро гирам, баст. Ронданро Қайс ёд медиҳад». Ӯ акнун сӯи Назокат чашмак зад ва тамаллуқомез хандид. «Паханат, падарат аллакай мошин харидагист? Кайҳо ҳар рӯз чашмаш барои ту чор аст», абрӯ гиря андохта гуфт Назокат. «Мошин чӣ киро дорад? Барои ту ҳавопаймо мехарад». «Ба як ҷавон 40 ҳунар кам», ба суҳбат шарик шуд Қайс. «Э ҳа, ман ҳини 14сола буданам мошин мерондам. Шофирӣ пахан ёд дод». Ӯ ба ногоҳ чунон хандид, ки оби кафколуди даҳонаш аз байни лабҳояш пош хӯрда, ба рӯй ва пешонии Раҳимбек бархӯрд. «Як маротиба говеро чунон кӯфтам, ки тӯб барин ба ҳаво париду афтод ва дар як дақиқа ҷон дод. Даъво кӣ даъво мекунад? 100 гова мезадам, бар ин ба ҳаво Касе тарафам каҷ нигоҳ нигариста наметавонист. Даъвогар рӯзашро медид. Порсол ин мошинро пахан харид. Қайс лаҳзае хомӯш монд. Ӯ бо салобати хоса мӯи ҷингилашро шона зада, сипас бо ифтихор нақлашро идома дод. Ба наздикӣ аспи сафеди калон мехарем. Сурхаш ба дил зад. Чангиз. Ногоҳ дар нимроҳ шуд ва риштаи суҳбати онҳоро барканд. Донишҷӯён пиндоштанд, ки устод Ҳакимӣ медорад ва барои эҳтиромаш аз ҷой бархезанд. Не, котибаи декан, зани миёнаумр, лоғар, ки мудом аз серкорӣ шикоят мекард, сар халонд ва ҷиддӣ пичирос зад. Ана ҳамин хел ба тартиб. Хомӯш нишинед, китоб хонед ё оҳиста баромада равед. Домло Ҳакимӣ бетоб шуданд, гуфт ӯ ва баргашта рафт. Латофату Назокат аз ин хабар шодона қарсак заданд. Онҳо дарсу сумкаҳоро ба китф ҳамоил карда, нӯгнӯги по берун баромаданд. Қайсу Раҳимбек дунболи духтарон рафтанд. Баъд носкашу сигареткашҳо ҳам пайҳам аз синф баромаданд. Танҳо Насим аз болои китоб сар намебардошт. Гулсоро рӯи муқоваи дафтараш сурати кафтар мекашид. Ин шуғли доимии ӯст. Ман назди Насим рафтам. Чӣ мехонӣ? Кунҷковона пурсидам. Ӯ ҷавоб надод. Чашмонашро ба рӯймолчаи оҳарӣ хушконда ба рӯям нигарист. Намебинӣ? Хондам аз нигоҳаш. Танаффус шуд. Ногаҳ пурсид ӯ. Не. Бачаҳо куҷо рафтанд? Ба ҳар тараф. Устод бетоб шуданд. Ҷавоб додам ман. Биё кӯча барем. Ҳаво бисёр аҷоиб. Андак саёҳат мекунем. Насим хомӯш китоб ба китобдон гузошт ва аз ҷояш бархост. Дар саҳни донишгоҳ каме истода, ба Раҳимбеку Қайс, ки гирди мошини ҷигарранг чархида, ҳар замон бо ноги по ба чархҳои он мезаданд, зеҳн монд. Қайс дари мошинашро кушода, ба паси чанбар нишаст, сигарет даргирёнд. Баъд мурватро тоб доду савту навои Лайлиҷон баланд шуд. Раҳимбек бо латтаи чанги шишаҳои мошинро пок мекард. Раҳимбек ошиқи зор шудааст. Овози нарми Насим ба гӯшам расид. Ӯ ҳанӯз ҳам чашмони пурхиёлашро аз онҳо намеканд ва лабонаш пирпир мепариданд. Ошиқ ба кӣ? Ту аз куҷо донистӣ? Ба мошини Қайс. Ғайриодат бемулоҳиза ҷавоб дод Насим ва дар лабонаш хандаи нақш баст. Аслан Раҳимбекро хусраву мошини Қайсро ширин гуфтан мумкин. Ӯ пешонаашро молида даме хомӯш монд. Ман акнун ҷавоб доданӣ будам, ки боз гуфт: одам ҳам ба як чизҳое дил мебандад, ки ба фикрам, ин бача шабҳои дароз дар бораи ин мошин фикр мекунаду бас. Дар бораи Назокат мегуфтӣ, бовар мекардам. Ин сухани писхандомез якбора аз даҳонам баромад ва пиндоштам, ки Насим акнун гунг мешавад, вале қиёфааш бетағйир монд. Ӯ ҳайкалвор рост истода, ба чанорзор, ки як села майна ба шоху навдаҳо нишаста, аз ҳарорати офтоб баҳра бурда, болу парзанон нағмасароӣ доштанд, чашм давонд. Ман дар дил шод гаштам, ки тирам ба нишон расид. Дами Насим ба дарун зад. Ту гумон дорӣ, ки Раҳимбек Назокатро дӯст медорад? Бо шакарханд пурсид ӯ. Мардум беҳуда туро гаранг намегуфтанд, ҷавоб додам ман ва масхараомез хандидам. Ҳама медонанд, ки онҳо ошиқанд. Тирамоҳ тӯй мекунанд. Росташ, аз мулоимхунукии Насим қаҳрам омад. Чӣ, ту аз ин хабар надорӣ? Хабар доштан аз бовар кардан фарқ мекунад, оромона ҷавоб дод Насим ва мӯи ба болои чашм ҳамоилгаштаашро бо панҷа ба қафо бурд. Шахсан ман бовар дорам, ки Раҳимбек бештар ба дарди мошин мубтало гаштааст. Қаҳрат наояд. Ӯ ба ман чашмак зад. Ту ҳам гоҳ гоҳ гирди мошин парвона мешавӣ, гуфт ва дарҳол таноби суханро ба дигар сӯ кашид. Овай ягон маротиба аз сидқи дил номи Назокатро ба забон намегирад ку. Сабилмонда ошиқиам дарди ҳарина ҳар хел аст. Одамро ба як роҳҳое мебарад, ки яқин дар хобаш мошин мебинад. Аламам ба ғазаб печид. Дамдуз, гуфтам дар дил ва ба ӯ ва эҳтиётан ба атроф нигаристам. Касе набуд. Бо вуҷуди ин бо овози паст дил холӣ кардам. Насим, аз алам биниятро газӣ ҳам Назокат аз даст рафт. Бо ришханд гуфтам ба ӯ ва ба рӯяш зер мондам. Ором буд. Ҳасадхӯрӣ кори мардон набувад, ошно. Ту ҳам писари раис ку. Ӯ аввал табассум кард, сипас чашмони сабзтобашро ба ман дӯхта, шояд аз ғояти ҳайронӣ, мижгонҳояшро сечор бор ба ҳам заду якбора хандид. Баланд хандид. Инхела аз таҳти дил хандидани ӯро бори аввал дидам. Хайр, чӣ? Ҳамчунин бо қоқо пурсид ӯ. Ба паханат, ба Қайс тақлид карда, ба ҷои падар пахан мегуфтем. Бигӯ, ки бароят мошин бихарад. Ба дигарҳо ҳасад набар. Ба кӣ ҳасад мебарам? Акнун овозаш тамасхуромез баромад. Ба ҳамон хушомадгӯи муттаҳам ва ҷаноби Раҳимбек ишора кардам. Ҳасад мебарам, ки вай хоки пои Писари аблаҳи кадом як раисро мерӯбад. Чеҳраи Насимро якбора сурхӣ фаро гирифт. Лабонаш пир-пир париданд. Ман бори дигар ғазаби ӯро дидам ва донистам, ки ин ҷавони гаранг, ки дар тасаввури ман лабашро паша хӯрад ҳам киш гуфта наметавонад, иззати нафс доштааст, ҳар гапро намебардоштааст. Мошин, а? Ғурунгид ӯ, даст дароз карда. Нӯги шохи чинорро шикаст. Мошин барои ман ошно аз ҳамин чӯб ҳам беқадр аст. Гӯё шохи чанор мисли хор ба дасташ харид, ки бо кароҳат онро партофт. Агар ягон вақт мошин ҳам мегирам, вале ин хел ғардил намешавам. Ман аз ғояти ҳайронӣ забонбаста ба рӯи ӯ нигариста, баъд ба худ омадам. Ғардил гуфтӣ? Як калимаҳое мебофӣ, ки ин чӣ маъно дорад, намедонӣ. Акнун оромона пурсидам: бародар, ту ҳам донишҷӯ ном дорӣ, китоб хон, луғат хон, омӯз. Насим рӯ гардонда чанд қадам дуртар рафт. Гумон кардам, ки барои надонистани маънии ин калимаи сохтааш роҳи гурез меҷӯяд. Не, якбора баргашт ва гапашро идома дод: маънияш хушомадгӯй, думбардор, косалез. Фаҳмидӣ? Дилам фишурда шуд ва ба тахтапуштам мурғак давид. Оташе вуҷудамро сӯзонд. Чизе гуфтанӣ шудам, лекин овозам дар гулӯям монд. Охир ман ҳам баъзан дар атрофи мошини Қайс тор метанидам, сурудҳои Лайлиҷонро гӯш карда, гоҳ-гоҳ ба тоза кардани мошин ёрӣ мерасондам. Боби 10. Аз рӯзе худро мешиносам, ин хислат мисли кана ба ман часпида, мудом озорам медиҳад, лек онро тарк карда наметавонам. Хай, дил ки одат кард, аз дасти одам чӣ меояд? Гап байни худамон монад. Мабодо касе ягон сухани нештардор бигӯяд, дарҳол ба дилам алов мерезад ва ба худ саволи чаро, барои чӣ медиҳам. Баъд рафта-рафта нам мекашам ва аз одаме, ки маро ранҷондааст, ба ҳар восита ниқор гирифтанӣ мешавам. Барои ҳамин одатам дар муҳити оила ва мактаби деҳаи худамон худ аз худ соҳиби лақаб шудам: намкаш. Оё шумо медонед, ки бардоштани лақаб чӣ андоза мушкил аст? Ҷои дарднок, ҷароҳати бедаво аст лақаб. Масалан, дар саҳни мактаб ё майдон саргарми бозӣ ҳастӣ, ки овозе ба гӯшат мерасад: намкаш, намкаш. Ҳарчанд худро ба нодонӣ ва гӯшкарӣ мезанӣ, гӯё осмон омада ба сарат меафтад ва аз хиҷолат сурх мешавию сафед мешавӣ, кабуд мешавию сиёҳ, вале дар ба куҷо пинҳон шуданатро намедонӣ. Як ҷиҳати хурсандиам барои ба хонаи амакам омадан раҳоӣ аз ин азият буд, вале нашуд. Боз аз айб аз худам гузашт. Сари дастархон Заринаву Мушкинисо кашокаш карда чойро резонданд. Модарашон онҳоро таъбия дод, аммо авзои ман беҷо шуд. Дарҳол аз хӯрокхӯрӣ даст кашидам. Амакум завҷааш ҳар қадар исрор дод, аммо авзои ман дигар ба дастархон нанигаристам. Амакам норозиёна ба ҳамсараш теғи нигоҳашро афканд. Вай бошад, хандон хандон рӯйрост гуфт, ки аз раҳмати бобоям ба ман ҳам як қамчин расида будааст. Ман таърихи ҳафт пушти шуморо аз рӯи гуфти падару модарат омӯхтаам, гуфт кушодадилона ӯ. Раҳмати бобоят ҳамин хел нозуку девори намкаш будааст. Хулқу атвори инсон, ҳатто шаклаш ҳам баъди ҳафт пушташ боз такрор мешавад. Инро илм исбот кардааст. Хафа нашав, Мулло Наим. Росташро гӯям, аз ҳамон ганҷи бобоӣ ба ту ҳам як хирвор расидааст. Ё нодуруст мегӯям? Пурсид ӯ ва сарамро модарвор сила кард. Дилам таҳ кашид ва дар баданам арақи хунуке пайдо шуд. Охир ин гап талху аламовар бошад ҳам ҳақ аст ва борҳо дигарон низ онро ба ман гӯшрас карданд. Ҳарчанд мероси аҷдодони азиз аст, боз гуфт вай, аз ин хелаш бояд даст кашид. Гоҳо аз алам месӯзам ва худ ба худ мегӯям: чаро ба дигарон аз аҷдодонашон молу сарват мерос мондасу ба ман ҳамин хел хислати бад? Камгапии амакам, корчалонию пулдӯстӣ ва бо дигариҳои аки Абдухолиқ мероси кӣ бошад? Ба ин саволҳо алҳол ҷавоби аниқе наёфтам. Ҷӯраҳоям мабодо ҳазле карданӣ шаванд, мегуфтанд, ки пешакӣ огоҳ мекунем, девор нам накашад, ин танҳо ба каси дигар дахл дорад. Ҳамин гап ҳам дар дилам як дунё шубҳа меандохт, озорам медод. Баъд сели қудурат ба туғён меомад ва ниҳоят бо баҳонаи дигар ба муштзаниву либосдаронӣ анҷом меёфт. Дар хонаи амакам мудом эҳтиёт мекардам, ки ин хислатамро касе нафаҳмад. Охир ин нуқсони ман аст, кӣ медонад, ки ҷурмаш фош шавад? Ғайр аз ин, бачаҳо доим барои масхара кардани ман баҳона меҷӯянд. Шояд дар ҷои бегона ба назарашон мисли гӯсолаи ало менамудам. 2-се моҳи аввал аз онҳо канораҷӯӣ кардам, вале ниҳоят ба маҷрои зиндагии ин ҷо дохил шудам. Хай, то бо кай мисли ҷуғ сари танҳо умр мегузаронӣ? Боре баъди дарс футбол бозӣ карда шалпару гурусна шудем. Бачае аз рӯи одат нидо кард: «Дар таги пои ман чист?» «Нахӯд», ҷавоб дод бачаи дигар. «Ҳар кас ба хонаи худ», хитоб кард сеюмӣ, ва бачаҳо пароканда шуданд. Ману Султону Акрам дар оби ҷӯй дасту рӯй шустем. «Ҳозир як табақ палов мебуд, гуфт Султон, ҳамашро мехӯрдем. Шикамам чунон гурусна, ки хонаи мо наздик. Биё, рафта ба ман ягон чиз хӯр, ки то хонаатон зинда бирасӣ», гуфт Акрам ҳазломез. «Ба хӯрдани оши хонаи бегона одат накардаам», бадоҳатан ҷавоб дод Султон. «Аз гуруснагӣ мурам ҳам, нони бегона аз гулӯям намегузарад». «Гурусна ба шер мезанад, мегӯянд», ҳозирҷавобӣ кард Акрам. «Шикамат ки аз гол сер шуд, назарбаландӣ мекунӣ. Саги сер кай парвои нон дорад?» Аз ин пичини Султон заррае ҳам наранҷид. Вай хандон хандон сӯи хонаашон рафт, аммо дили ман мисли таги дег сиёҳ шуд. «Ҷои худамон мебуд, забонатро аз ҳалқат кашида мегирифтам», гуфтам ба худ ба худ ва бо дили хиҷил хона омадам. Пас аз ин гуфтагӯ 2 ҳафтаи расон мурғи курк барин аз хона набаромадам ва бо ошноҳои навам, ки ҳар рӯз маро ба футболбозӣ даъват мекарданд, гап назадам. Амакам магар инро пай бурд, ки боре кунҷковона пурсид: «Мулло Наим, чаро ба ҷӯраҳоят дигар бозӣ намекунӣ?» «Намехоҳам», мубҳам ҷавоб додам ва ба ӯ баҳона овардам, ки китоб хонданам авлотар аст. «Дуруст, китобхонӣ беҳтар, донишу саводат комил мешавад, лекин аз ин гапат, Мулло Наим, бӯи дурӯғ меомад», гуфт амакам ва рамузгирона табассум кард. «Росташро гӯ, чаро аз бачаҳо мекебӣ?» «Ҳар хел гап мезананд», ноилоҷ иқрор кардам ман. «Ба ту чӣ мегӯянд?» Амакам ба ҳайрат афтод. «Не, байни худашон, ба ман чӣ кор доранд?» Оҳанги гапро дигар кардам. «Дилам ба бозӣ кашол нест». «Хай, ту ҳам гап зан», гуфт амакам. Пас аз андешаи зиёде дилсӯзона афзуд: «Ҳамин хислатат, Мулло Наим, ба ман тамоман маъқул не. Одам ҳар гапа ба дил намегирад». Хайрият, ӯ девори намкаш нагуфт: «Ту мард ҳастӣ, мард шудаӣ. Ин одат азобат медиҳад, мудом шармсорат мекунад. Ба худам ҳам маъқул не ин хислат, лекин чӣ кор кунам? Биниро узви ганда гуфта бурида намешавад ку», дар дил гуфтам ба амакам ва ҳамон лаҳза қавл додам, ки мин баъд сухани ягон касро ба худ намекашам. Хай, чаро ҳамин чизро дигарҳо метавонистанду ман не? Воқеан, аз ҳар гапу калоча заҳру зуқум хӯрда обу адо шудан чӣ фоида? Лекин аз мероси бобоӣ ҳам даст кашидан амри маҳол будааст. Ба ростӣ, он рӯз димоғам аз насим сӯхт. Аз содагӣ доим ҷонат дар азоб. Хаёлан худамро сарзаниш мекардам. Дигар одам наёфтӣ, ки сагпараста кашола карда берун барвардӣ. Ана мукофоти некхоҳият. Ҳамиқа чанд рӯз худам худамро дарун дарун хӯрдам. Ин муғамбири сагпараст маро косалесу хушомадгӯй номид. Хулоса баровардам ба худ: хайр, чаро заҳрашро ба онҳо неву ба ман чакон? Аз онҳо метарсад? Не, аз бахилӣ. Худаш писари раис бошад ҳам, ягон кас писандаш намекунад. Барои ҳамин рашк мебарад, ҳасуд мехӯрад. «Боми пастакро ёфтӣ», хитоб кардам дар дил ва хуни интиқомталабиам ҷӯшид. «Э сагпарасти бахили забони мардумгурез, ягон рӯз аз ту чунон интиқом гирам, ки тамоми умр фаромӯш накунӣ». Ҳамон нисфишабӣ бедимоғ ба ошхона даромадам. Табъи одам хуш набошад, иштиҳояш мегурехтад, вале аз рӯи одат дурусттараш барои фиреби шикам ягон чиз хӯрданӣ будам. Ошхона мисли бозор пурғавғо буд. Китобдонамро рӯи курсие гузошта, коҳилона ба навбат истоданӣ будам, ки овози Раимбек ба гӯшам расид: «Ӯ махсуми хоболуд, инҷо биё!» Гӯш ба карӣ андохтам. Охир имрӯз худро аз ӯ ва Қайс дур гирифтанӣ будам. «Э махсуми хоболуд, кар шудӣ?» бо овози баландтар фарёд зад ӯ. Атрофиён шубҳаомез ба якдигар нигаристанд. Ин махсуми навбаромади хоболуд кӣ бошад? Аз ин тайёрхӯрҳо дар ягон аср ҷои гурез набудаастя, худ ба худ ғурғур кард ҷавони тозсари лоғарандоми асабинамо. Дар ҳолати ноҳинҷор мондам. Гумон кардам, ки гӯшҳо ва рӯйҳоям тоҷи хурӯс бар ин сурх шуданд. Ноаён аз қатор баромада сӯи Раҳимбек рафтам. Вай аллакай назди касса рост меистод ва бо ошпаззани фарбе шӯхӣ дошт. Хаёлам, ки Дар ин лаҳза Насим аз кадом гӯшае ба ман менигарист ва ришхандзанон мегуфт: «Гуфтам, ку, ту бе инҳо зиста наметавонӣ». Гуфтан гирад, чаро аз вай тарсам, гуфтам худ ба худ ва ба буни гӯши Раҳимбек ранҷишомез пичиро задам. Э, гаранг, оҳиста ҷеғ зин, намешавад. Аммо ӯ ба ман эътибор ҳам надод. Шояд гапамро нашунид, зеро ба ошпаззан хушгӯӣ дошт. Хушгӯӣ куҷо, гапфурӯшӣ, суханҳои бемағз, фачу лач. Ҳар рӯз ҳангоми хӯрокгирӣ ҳамин гапҳо радду бадал мешаванд, лекин на ба дили Раҳимбек мезанаду, на ба дили ошпаззан. «Хушдоманҷон, салом гуфтем. Духтарат чӣ хел? Нағз ки бошад, хӯроки сергӯшт барор, фоида дорад. Кай? Парво накун, як рӯз не, як рӯзи дигар албатта фоидааш мерасад. Чӣ, ба шавҳар додӣ? Оҳ, ин гапа аз барои савоб ба забонам набиёр, ки дилам тарс мекафад. Дуюмашро биёр, сергӯшт». Алҳол ман меандештам, ки Раҳимбек зотан аз қабили дилёбҳои гузарост ва суханашро ҳеҷ гоҳ бесуд, бетамаъ ба забон намеорад. Дили шайтонро меёбад ин бача ва пашшаро дар осмон нал мезанад. Ин ҳам ҳунари ҳар кас нест. Насим чӣ? Як гаранги олуфтаи назарбаланди шикамгурусна. Муаллими донишгоҳ, олим шавад ҳам, ҳеҷ кас намешиносадаш. Ҳушат ба куҷо рафт, мақсуми хоболуд? Ё ту ҳам ошиқ шудӣ? Овози хушҳолонии Раҳимбек маро ба худ овард. Гирӯҳҳо ана он ҷо, назди Қайс бар. Ман музтарибҳол Лаълиро, ки болояш чор коса хӯрок дошт, гирифта, ба қаду бари ошхона чашм давондам. Ниҳоят нигоҳам ба Қайс бархӯрд. Ӯ ҳамроҳи Назокат дар мизи назди тиреза нишаста, мурватҳои Лайлиҷонашро тоб медод ва овози хиррии ҳофизи тӯйгарде канда канда баромада, дар фазои пурмағали ошхона махлут мегашт: «Эй духтараке, дараи Варзоб равем, рӯмоли туро кӯрпа кунем, хоб равем». Назокат хаёломез ба берун менигарист ва аз рӯи одат қулфи гиребонашро бо нармии занахаш, ки мисли тухми пӯстканда лундаву дилкаш аст, мемолид. Чашмони фаттону бозингари ӯ сеҳру ҷозибае доштанд ва ҳамин ки нигоҳам ба нигоҳи ӯ дучор меомад, тоб наоварда худамро гум мекардам. Лаълиро рӯи миз гузоштам. Назокат магар акнун маро дид, ки хиҷолат кашида аз ҷояш хест. «Наимчик, бубахш, қарздор кардӣ. Хайр, дар тоят ба як по рост дода хизмат мекунем», гуфт ӯ ва ба гирди лабонаш табассумаке давид. Вай чолокона косаҳоро гирифта, рӯи миз низод. «Барои ту хӯрок овардан шараф аст», аранги овоз баровардам, вале аз шарм сурх шудам. «О, ташаккур, Наимчик», қоҳқоҳ хандид Назокат. Қайс аз ҷояш наҷунбид, гӯё санг гашта буд. Танҳо ангуштонаш мурватҳои Лайлиҷонро палмосида, аз махлуқи зинда будани ӯ шаҳодат медоданд. Раҳимбек хӯроки дуюмро овард. «Мақсуми хоболуд, кор ана ин хел мешавад», хушҳолона гуфт ӯ ва зарфҳоро ба эҳтиёт гирифта. «Духтараш Насия бошад ҳам, хӯрокаш нақд аст. Дил ёбу қанд хӯр гуфтанд, ту бошӣ, лабатро лесида мегардӣ». Раҳимбек дастонашро бо ҳам молида, аз таги дил хандид. Ин хела хушдоман насиби ҳар бандаи нолоиқ намешавад. Як бор ба рӯяш нигоҳ бикунӣ, сер мешавӣ. Духтараш чӣ хел бошад? Қайс айнакашро поккунон лабонашро ба ҳам фишурда хандид. Акнун бори дигар дидам, ки ҳангоми ханда чӣ андоза лабони ғафсу кӯтоҳаш ба ду тараф кашида мешаванд ва нӯги бинии дарозаш ларзида, қиёфаи ӯро дучанд зишт мегардонад. Магар аз дидани ин манзара дили Назокат беҷо шуд, ки лабони пистамонандашро инҷу винҷ карда, бо қароҳат ҷиғод андохт ва чумчаро ба Лаъли зад. «Дарҳол қаҳр накун, ҷонакам, барои очии ту ҳам дар дили ман ҷой ёфт мешавад», гуфт Раҳимбек ва пории бодиринги шӯри табақчии худро бо чангак бардошта, ноям ба лагани Назокат ниҳод. «Ба ту фоида дорад. Фу, қаҳр мекардама. Ним тангаву ним танга, ҳар дуятон як танга», бо итоб гуфт Назокат ва аз шарм ба рӯяш сурхӣ дамид. Вай ба хаёлаш ба ин пичингаш ҷилави гапро ба дигар тараф кашид. «Мақсуми хоболуд, чаро лабу лунҷат овезон? Ё ягон занбур?» Ман ҳарфе назадам. Худро ноҳинҷор ҳис кардам ва дилам тангтар шуд. Дар чунин ҳолатҳо мабодо ба суҳбат шарик шавам, бешубҳа аз даҳонам гапи талх мебурад, сипас азобашро мекашам. Ҳеҷ сухан гуфтан осон, вале бори онро бардоштан мушкил аст. «Ту ба ҷои ҳама кӯри асо ёфтагӣ барин хурсандӣ», ногоҳ неш зад Назокат. «Шаб хоби нағз дидам, ҷонакам», аз болои косаи хӯрок андаке сар бардошта гуфт Раҳимбек. «Медонӣ, ба хари сафед савор шуда, дар хиёбони шаҳр ҳай сайр кардам. Худоё, хар ҳам ин қадар зебо мешудааст. Хурду калон ба тамошо баромада буданд. Наход, нидо кард Қайс ва ба Раҳимбек дида духта пичиро зад. Барои ҳамин саҳар аз даст гурехта рафта лотарея хардӣ. Ту ҳам бало. Нияти нағз дими давлат, ошно. Дулунҷа хӯрок хӯрда, ҷиддӣ гуфт Раҳимбек. Як даста гирифтам. Хайр, як моҳона сар шуд. Дил гувоҳӣ медиҳад, ки ин дафъа мошин мебарам. Аз ғояти ҳаяҷон нон дар гулӯи ӯ дармонд. Таъбири хобат нек аст, мисли калонсолон ба таҳаммул гуфт Қайс. Ҳамон вақт ман хоб дидам, ки кассири колхозамон Абдуҷамил ба ман тойхар бахшид. Саҳар хезам, рӯи ҳавлиямон Жигулии нав истодааст. Ӯ пас аз хомӯшӣ афзуд: хари калон Волга будагист, рангаш ҳам нағз. О, аз забонат гардам. Раҳимбек аз ҷояш хест ва сари Қайсро байни панҷоҳаш дошта аз забонаш бусид. Ҳамин гапат рост бояд, ҷонамро фидо мекунам. Ин ҳолат чунон тез рух дод, ки Назокат аввал чизеро сарфаҳм нарафт. Нигоҳи ҳайратомез ба онҳо дӯхта, мижгонҳои дарозашро тез тез ба ҳам зад. Ман мисли одами гунаҳкор аз нишастагон, ки аз ин тамоман тамошои бепул завқида пичир пичир доштанд, рӯй гардондам. Қайс гарангогаранг бо дастсӯймол лабонашро пок кард. Чеҳраи гандумгуни Раҳимбек шукуфон буд. Ногоҳ дар қаъри дилам хандае сар зад ва мисли вулқон ба туғён омад. Зӯр зада онро фурӯ менишондам. Мақсуми хоболуда, кафи поятро ягон кас хорид? Чаро доим дар бораи мошин сухан мегӯӣ? Чӣ, барои ту аз гӯри қиёмат гап занам? Не, ба гапҳои дигар ҳам қаътӣ нарасидааст ку, масалан, дар бораи дарс, китоб, зиндагӣ. Як гап ба ноги забонам омад, хостам онро ниҳон дорам, вале нашуд. Дар бораи Назокат. Қайсҷон, ба ин мақсуми хоболуд худат фаҳмон. Дар ҷояш дурусттар нишаста ранҷишомез ғурид Раҳимбек ва боз ба ман рӯ овард. Ҳоле ҳам дарс ба дилат назадааст, Назоката? Назокат аз они худам. Ӯ чашму абрувонашро бозӣ доронда сидқан хандид. Назокат ҳам мошин ҳисоб, лекин дупо. Ту ғами Назокатро нахӯр. Дар пояш чунон завлона задам, ки ба осмони ҳафтум парам ҳам аз пасам меравад. Ё гапам нодуруст? Пук паст, вале бо хашму алам ғурид Назокат ва чумчаро рӯи миз партофт. Бешарм, гӯш кун, хар ҷул дошт ё не? Бо қаҳру итоби Назокат эътибор надода пурсид Қайс. Раҳимбек дами хомӯш истода ба хаёл рафт. Дар ёдам нест, лекин хар буд, гӯшу дум дошт, бепарво ҷавоб дод ӯ ва аз Қайс хоҳиш кард, ки ягон суруди шӯхро монад. Ман бо гӯшии чашмам ба Назокат нигаристам. Рангу рӯи духтарак мисли рӯймоли сараш парида буд. Чашмони пурхумори шаҳлояш ҳузне доштанд. Акнун дар чеҳраи ӯ дигаргуниеро мушоҳида кардаму дилам таҳ рафт. Рӯи вай нисбатан пурра, лабони маҳинаш як каме ғафзтар метофтанд. Пӯсти гулгуни рӯяш, ки мисли кулчаи ширмол дилкаш ва монанди бирешим ҷилодори беҷун буд, дар алҳол ба назарам кабудтов метофт. Дар пушти лаб, болои абрӯи усмакашида ва ҷо ҷои рӯяш доғ пайдо шуда, ҳусни ӯро андаке мекост. Дина зӯр шуда худам 5 километр мошин рондам, ба китфи ман даст зада гуфт Раҳимбек. Бовар намекунӣ, ана Қайс шоҳид, аз се мошин ғирри гузаштам, лекин вақте милисаро дидам, аз тарс ҷон аз дасту поям баромад. Худам ҳамроҳат бошам, аз милиса натарс, гуфт мағрурона Қайс. Сардори милисаҳои шаҳр ошнои пахан. 10 бор ҳуҷҷатамро гирифтанд, лекин боз худашон оварда бо ду дасти адаб месупориданд. Эҳ ҳа, бо ҳамон аҳволе, ки шаби соли нав ман ба дасташон афтодам, каси дигар мебуд, ҳозир дар паси панҷара нони хушк мехӯрд. Қайс хандид, лекин декан ошно сахт тарсид. Гуфтам: парво накун. Аввал Назокат бархост. Чеҳраи ӯ ниҳоят тира буд. Мошин хосияти аҷоиб доштааст, ошно, дар гӯши Қайс ба ваҷд дод мезад Раҳимбек. Ҳар қадар тез равад, боз газро бештар зер мекардӣ. Мехоҳӣ мошин бол бароду парвоз кунад. Кайфияташ ҳам дар ҳамин. Берун баромадем. Назокат аз мо ҷудо шуд. Ӯ бо сари хамида, вале бо шитоб мерафт. Ду милла мӯи қирбарини сиёҳу дарозаш дар банди миёнаш алвон мехӯрд. Ой, напурсида куҷо меравӣ? Дар ҷояш истода фарёд зад Раҳимбек. Ин мӯйдарози ақлкӯтоҳро бин. Дар пояш ишкел зада бошӣ, дигар чӣ метарсӣ? Ҳи-ҳи ханда гуфт Қайс. Акнун ту аҷалаш бошӣ ҳам аз дунболат меояд. Дилам ба ҳоли Назокат сӯхт. Духтарак бо ҳамин ҳусну ҷамоли расояш мисли кабк ба доми бало афтодааст. Боби 11. Зеби зимистон барфу зеби баҳор борони найсон, офтобаки гарм, сабзаи махмалин ва гулу себарга аст. Вале баъзан барфу борон аз ҳад зиёд борад, мисли меҳмони хира ба дил мезанад. Сокинони Душанбе имсол барфро мисли меҳмони азиз пазмон шуданд. Барф ҳам худро хору беқадр накард. Ду-се бор рехту ноаён об шуд. Ҳатто рӯзҳои офтобӣ одамон ба кӯҳ ва талу теппаҳои сарсафед, ки шаҳрро налвор печонданд, бо меҳр нигариста афсусомез мегуфтанд: кошкӣ барф ду-се ҳафта меистод. Аз дидораш сер нашудем. Хумори яхмолакбозии бачагон ҳам нашикаст. Аммо 2 ҳафта боз қариб касе рӯи офтобро надидааст. Абрҳои ғафси сиёҳтоб мисли сарпӯши шаҳрро пӯшонданд ва якзайл борон меборад. Чак-чаку шилдироси оби борон, ки аз новодонҳои гӯшии иморатҳо мешорид, чун пештара ширину гӯшнавоз нест. Об аз ҷӯйборҳо сар зада ба бари роҳу гулгаштҳо хасу хошок, пешрӯба, коғозу қуттиҳоро пароварда, ҳусни шаҳрро доғдор кардааст. Кӯчаҳо нисбатан камодам, шаҳр хомӯш, танҳо садои ҳузнангези нақлиёти хурду бузург дар фазои пурабри шаҳр пайваста танин меандозад. Гӯё мошинҳо ҳам мисли одамони гирифтори заъфи дил аз ин ҳавои рутубатноку тира шиква мекунанд. Саҳару нисфирӯзӣ ва бегоҳиҳо одамони чатрдор ба кор, хона ё ба мактаб мешитобанд. Дарёи Душанбе он чунон сероб пуроб шудааст, ки мисли даррандаи захмин хурӯшидаву ғуррида худро ба соҳилҳо зада маҷрояшро дигар карда намешавад. Оби лоёлуду пуркаф ва буттаю дарахтони бо панҷаи селоб кандашуда, ки рӯи мавҷҳо алвончхӯрон гоҳ ба коми дарё фурӯ мераванд, гоҳ мисли каси ғарқшуда ба талвоса сар бароварда, шоху решаҳояшонро мисли панҷаи одам як нишон дода, сипас нопадид мешуданд. Хурӯшу даҳшати дарё меафзояд. Шомгоҳон вақте ки ҳамели чароғҳо дар саросари хиёбон фурӯзон ва ҳама ҷо сокин мегардад, ғулғулаи таҳдидомези рӯд садои якнавохту боронро пахш карда ба гӯши сокинони соҳил мерасаду ба дили кӯҳансолон воҳима меандозад. 7 қабати замин нам кашид. Ба ҳар касе дучор омада дилашро мекафонд мӯйсафеди посбон, ки дар даҳлези хобгоҳ рӯи курсие нишаста хаёломез ба гулзор менигарист. Мабодо аз роҳи мумфарш берун қадам монед, то зону балой меғотед. Замин ҳалво гашт. Имсол ҳама ҷоро алаф пахш мекунад. Бачаҳо ширу қаймоқ, гӯшту равған фаровон мешавад. Вай ба рӯи атрофиён, ки қисме хоболудона гапашро гӯш карда рост меистоданд, қисме норизиёна аз осмон чашм намеканданд, назар афканда таноби суханро ба дигар тараф кашид. Душанбе, бачаҳо, макони борон аст. Лекин ин хел борона дар умрам акнун дидам. Осмон ғирбол барин сӯрох шуда бошад, мегӯям. Об дар дарё намеғунҷада, ин ҳам як офат, бачаҳо. Хайрият, ки давлат соҳилҳоро ҳар сол маҳкам мекунад. Оҳо, пеш агар ин хел меборид, сел ҳама ҷоро мешуст. Мӯйсафед қоҳилона ба берун нигарист. Тунбод қатраҳои боронро ба дару деворҳо мезад, шишаи тирезаҳоро мешуст, шоху навдаҳои мухчабастии дарахтонро бо маром алвон медод. Бачаҳо, байни зимистону баҳор кашокаш сахт шуда, табиат ин қадар ҷойталошӣ бикунад, аз одам чӣ гила? Дунё ҳамин, яке мехоҳад ҷои дигареро бигирад, вале ҳут ҳам амаки одам намешавад. Қаҳраш ояд, кампира дар қуттӣ меандозад. Ногоҳ духтару писаре аз назди мӯйсафед шитобон гузашта гиребони борониҳояшонро бардоштанд. Духтарак чатри пургулашро болои сар кушода зери борон хиромон қадам мениҳад. Ҷавон мисли каси хунукхӯрда сар ба даруни гиребон хаста калон калон қадам мепартофт ва об аз зери туфлиҳои поштабаландаш пош мехӯрд. Дар як лаҳза дар гӯшаҳои чатри духтар аз оби борон шаршара пайдо шуд. Мӯйсафед риши кулотаашро палмосида даме аз паси онҳо нигарист ва якбора фарёд зад: О, гулҳои духӯша, куҷо рафтед? Духтару ҷавон магар овози ӯро нашуниданд ё худро ба карӣ заданд, ки дигар ба қафо нанигаристанд. Ба ҷабини мӯйсафед чин афтод. Вай бедимоғ ғурғур кард. Ин ҷигаррехтаҳо ҳоло қимати саломатиро намедонанд. Хуни ҷавонӣ дар ҷӯш аст, сармову гармо барояшон як аст. Дар ин хел ҳавои бад саг аз хонааш намебарояду онҳо. Одам муфт касал мешавад. Ана ҳамин пои ман. Ӯ бо ноги асо ба соқи мӯзааш тап-тап зад. Аз бепарвоӣ ба тарбод гирифтор шуд. Ҳозир сабилмонда карахт аст. Мурда барин. Шаб то рӯз мисли он ки дар даҳони мор бошад, месӯзаду месӯзад. Аз касофати ин дард дилам ҳам гоҳ-гоҳ сих мезанад, азоб медиҳад. Эҳтиёти зиёд ҳам фоида надорад, бобо. Оқибат ба ягон беморӣ гирифтор мешаванд. Луқма партофт Раҳматшоҳ ва гуфт: ана ин сағирии бодӣ ҳам аз ҷояш сер шудааст, ки хона рафтанист. Нигоҳи пурхаёли мӯйсафед аз сар то пои маро палмосид. Дар пилки чашми ӯ чун ҳамеша қатраи ашки ларзон меистод. Дуруст, аз марг ҷои гурез нест. Ҳеҷ кас то ҳол сутуни дунё ҳам нашудааст. Лекин марги бешиканҷа, бачаҳо, бахт аст. Оромона гуфт ва ришашро ҳилол карда аз ман пурсид: хонаатон дар куҷост? Дур не, дар Чорбоғ. Зану фарзанд дорӣ? Ман ба ҷои ҷавоб хандидам. Ҳоло бача аст, масхараомез гуфт Раҳматшоҳ ва илова кард: мани аёлманд бепарво гаштаму ин сағираҳои қайсар роҳакӣ. Тани сеҳат ба дилат задааст? Пурсид мӯйсафед ва якбора оташин гашт. Бепулӣ. Ӯ аз кисаи сари синааш чанд сесомии зарчатобро бароварда сӯям дароз кард. Бигир, шарм надор, бад медиҳӣ. Росташ, чунон дар ҳолати нобом мондам, ки як қадам қафо партофтам. Сурх ҳам шудам. Пул дорам, гуфтам. Раҳматшоҳ бо завқ хандид. Дигарон, ки то ин дам бедимоғу хоболуд менамуданд, якбора ҳушёр гашта овоз бароварданд: гир, сағира, аз ризқи бегоҳӣ рӯй натоб. Сум дошта бошӣ, харковӣ меравӣ, ришхандзанон гуфт боғбон ва пулҳои ғиҷимшударо боз ба ҷайбаш ниҳод. Аз ман як насиҳат: шикамата сер куну дар хонаи гарму нарм китоб хонда биншин. Аз ин фоида мебинӣ. Рӯзи имтиҳон муаллим аз шумо хонаравию кӯчагардиро намепурсад. Худам ҳам дудила будам, ки деҳа равам ё не. 3 ҳафта боз хона нарафтаам. Бачаҳои амакамро ёд кардам. Баъзан аз хумори бозии онҳо дилам гум мезанад. Воқеан, ҳеҷ як шуғл мисли бозӣ бо кӯдакон барои ман ширину роҳатбахш нест. Ҳамин ки рӯи якандоз дароз мекашам, кӯдакон ба пушт ва гарданам савор шуда, завқкунон дасту почак мезананд. Ин амаки худам гӯён часпу талош мекунанд. Ҳама чиз аз ёдам меравад ва шодии онҳо шарик мешавам. Як вақт ба худ омада ҳис мекунам, ки хастагии ҷисму майнаам тамоман гум шудааст. Агар бозию ғавғои мо аз ҳад гузарад, модарашон бо меҳр ба мо нигариста соддадилона мегӯяд: гумон мекардам, ки кӯдакҳо туро пазмон мешаванд, лекин ту аз инҳо мегузаронӣ. Бори 2 ҳафта пайҳам ба хона нарафтам. Амакам дар ташвиш афтода омад ва маро дар хиҷолат гузошт. Мулло Наим, ин корат ба ман нафорид, баъди пурсупос гуфту: ташвиш кашидам. Сад хаёл аз сари одам мегузарад. Ҳарчанд борҳо шунидам, ки аз роҳи сафар баргаштан хосияти хуб надорад, боз деҳаравиро мавқуф гузоштам. Номаълум аз дигарон ба долони хобгоҳ гузашта, аз пирзани навбатдор, ки ҷӯроб мебофт, калидро гирифта хона омадам. Китобдонро даруни ҷевон ниҳодам ва либосҳоямро бароварда болои кат дароз кашидам. Дар хона касе набуд. Раҳимбек ҳамроҳи Қайсу Суҳроби бокс шикор рафтааст. Ӯ вақтҳои охир рӯзу шаби якшанберо бо Қайс мегузаронд. Аз чанд хона садои баланди магнитофон ба гӯш мерасид. Байни бачаҳо як баҳсу талоши ниҳониест: магнитофони шими ки нав, нағз, пошнаи туфли ки баланд, ки бештар куртии кнопка дорад. Духтарон ҳам ба бачаҳо аз рӯи ҳамин сифатҳо баҳо медиҳанд, муносибат мекунанд. Ту магнитофон надорӣ, ҷинсатӣ ё кнопчатӣ нестӣ. Лекин аз ҳама дилбазан магнитофон дар хобгоҳ ҳам майнаи одамро озор медиҳад ва дар кӯча ҳам, дар троллейбусу автобус ҳам. Китобхонӣ, ба гуфти устод Ҳакимӣ, дуюмдараҷа шудааст. Ҳатто боре ба китобхонии Фирдавсӣ низ яке аз низ як соддаҳалаш магнитофон овард. Ба ӯ эрод гирифтанд. Қаҳраш омад. Қафомондаҳо, ғурунгоҳ зад ӯ, коратон чӣ? Ман одами озод, ҳар хел ки хоҳам мегардам. Озодият аз сарат монад, дод мезанад як ҷавони паҳлавоннамо. Гум шав, ҳашарот! Озодият ба мо халал мерасонад. Дилам аз андешаҳо танг шуд. Сарашону равғанашон, худро тасаллӣ бахшидам. Ғамашонро падару модарашон хӯранд. Ё суханҳои бобои занбур таъсир карданд? Не, шояд асари аз роҳи сафар баргаштанам бошад. Мабодо пагоҳ амакам саргардон шуда биёяд, пурсидам аз худ ва дарҳол ҷавоб ёфтам: не, дар ин ҳавои бад ӯ ба ҷое намеравад. Ҳавои абруборонӣ дили ӯро танг, табъашро хира мекунад. Нигоҳам ба деворҳои хона бархӯрд. Ҳама ҷо пури сурат. Онҳо ба ман чашм дӯхтанд. Яке хандон, дигаре ҷиддӣ, яке бодӣ, дигаре ором. Бештараш сурати Раҳимбеку Қайс. Ҳар рӯз бо сари либоси рангоранг дар шафати мошин паси рул истода сурат мегиранд онҳо. Байнашон духтарҳо ҳам ҳастанд. Хуб боват кардам, Раҳматшоҳ маро ба худ овард. Бобои Занбур амакат намешавад. Чунон неш мезанад, ки роҳатро гум мекунӣ. Ӯ сидқан хандид. Дар дунё аз ин мард одами сахиро надидаам. Гӯё ҳама писараш бошанд, дарҳол пул мебарорад. Ягон маротиба худат аз ӯ пул гирифтаӣ? 10 бор. Бовар намекунӣ? Раҳматшоҳ кунҷковона ба рӯям нигарист. Дар дафтари хотира ҳамаашро навиштаам. Ӯ дафтари киссагаашро бароварда пеши ман партофт. Ба чашми худат хон. Дар саҳифаи аввали дафтар рӯз, моҳ ва ҳатто соат ҳам сабт шуда буд. Имрӯз бобои Занбур, албатта занбури асал, боз ба ман 5 сом дод, то моҳона мерасад. Пулҳояшро баргардондӣ? Пурсидам. Ҳа, лекин нагирифт. Гуфтам, ку ин мӯйсафед одами аҷиб аст. Мегӯяд, ки сағира, баъди хатми донишгоҳ як умр қарзи маро медиҳӣ. Раҳматшоҳ қоқ-қоқ хандид. Ту чӣ ҷавоб додӣ? Гуфтам, ки мақсад ҳамин бошад, то шумо ҳастед, тамомаш намекунам. Вай дафтарашро ба киса ниҳоду илова кард: бобои Зангор аз авлоди Ҳотам аст, парвои пул надорад. Албатта, ҳисобро ягон рӯз баробар мекунам. Ба наздикӣ 65 сола мешавад. Барояш модарам як ҷомаи беқасаби олиҷаноб медӯзад. Ӯ даме хомӯш монд. Хаёломез костюмашро бароварда ҷома пӯшид ва афзуд: ошно, барои ин хел одамҳои нек ҳама чиз меарзад. Раҳматшоҳ чанд қадам тарафи дар ниҳод. Аз дастак дошт, вале баргашта урзомез гуфт: хафа нашав, мӯйсафед ба фоидаи худат гап зад. Пагоҳ ҳаво нағз шавад, бо ҳам хонаи амакат меравем. Дар телевизор филми нағз намоиш медиҳанд. Ана, агар дидан хоҳӣ, биё. Чӣ ҷое хафа шудан, рафтан намегурезад, гуфтам ва кампарро ба сарам кашидам, ки бихобам. Не, хоб ба чашмам меҳмон нашуд, балки рафта-рафта фикру хаёлам ба сари мӯйсафед қарор гирифт. Аслан ман ба бобои Занбур чандон муносибати наздик надорам. Ҳангоми ба дарс рафтан ё аз дарс баргаштан, агар сари роҳ ё байни гулзор бошад, саломаш медиҳам. Вай зоҳиран сар набардошта ба саломи ман алек мегирад. Дар муомила низ гоҳ ҳалим, гоҳ дуруст аст. Аз як гапи оддӣ низ мисли хас оташ мегирад. Аммо ғазаби вай ба назар аҷоиб менамояд. Аввал чунон механдад, ки гумон мекунед, ки суханҳоятон маъқула шудааст. Не, дақиқаи нагузашта риши сафедашро ҳилолкунон якбора ваҷоҳаташ ҷиддӣ мегардаду дилашро мекафонад. Инро аз забони дигарҳо бисёр шунидам, лек боре ба чашми худам ҳам дидам. Бегоҳӣ ҳамроҳи Раимбек аз сайёҳат баргаштем. Аз даричаи дарвозаи дутабақа гузаштан замон чашмамон ба бобои Занбур афтод, ки бо дусе мӯйсафеди дигар болои кат нишаста суҳбати гарме доштанд. Ба онҳо салом дода гузаштем. Ногоҳ Раимбек: ана роҳати ҷон инҷо будааст, гуфта ҷониби мӯйсафедон шитофт. Вай бе ягон истиҳолаву пурсиш кадучии нуқракӯбро аз рӯи гилем бардошта, бо фурсат ба кафи дасташ нос рехту ба таги забон партофт. Мӯйсафедон бо гӯшии чашм ба ӯ нигаристанд ва истеҳзоомез табассум карданд. Кайфи ин зормонда ганда, ақли одама медуздад, луқма партофт яке. Раимбек аз ин пичинги мӯйсафед эътибор надода, кафи носолудашро ба лаби домон поккунон пас гаштанӣ буд, ки бобои Занбор овоз баровард: о писар, якдамист? Раимбек пакарнамо ба қафо баргашт. Бангиву ҳангӣ баробар аст, мегӯянд. Напурсӣ ҳам боке не, лекин раҳмат гуфтана фаромӯш накун. Писар, инҳо бобоят мешаванд. Ношкаш инҳову шумо дилтангӣ мекунед, пурсид Раимбек ва ҳавобаландона афзуд: ҳозир як шиша нош оварда. Олиҳиммат будаи, писар, гуфт боз бобои Занбур ва баланд хандид. Ту аз куҷоӣ? Кабки Ҳилол ном деҳаро дар умратон шунидаед? Носи даҳонашро партофта ду даст ба миён пурсид Раимбек. Биҳишти рӯи замин аст он ҷо. Барои нос пурсишу кӯшиш нест. Кайфи носа расво кардед. Шунидам, шунидам, ба ханда ҷавоб дод бобои Занбур ва пешонаашро палмосида андешаманд гуфт: аз деҳаи шумо Камолов гуфтани як бача мехонд. Ҳаст, чӣ кор мекунад? Одами калон, мудири шӯъбаи маориф аст. Дилу бедалом посух дод Раимбек. Наход? Бобои Занбур мисли кӯдаке, ки баъди озору гиря Касе ба вай ширинӣ дода бошад, шод гашт. Ӯ ба паҳлӯи чӯби кат такя карда, бо ифтихор ба ҳамсолонаш чашм давонд. Бачаи ҳалол ки буд, сабзидааст, нағз. Ҳалолатро ёфтӣ, бо кароҳат гуфт ғурунгит Раҳимбек. Имрӯз ё пагоҳ лингаш аз осмон меояд. Тезқаламҳо кам нестанд. Ман ба дови ҳавай ба донишгоҳ даромадам. Наход? Мӯйсафед хандаи кӯтоҳе кард, лекин дар овозаш ин дафъа ранҷишу ҳайрат ба ҳам омезиш буд. Вазнин шав, писар. Як сол нахонда аллакай андешаи вазифаталошӣ мекунӣ. Ҳасудон ба ҷое намерасанд. Раҳимбек даст афшонд, аз назди онҳо дур шуд ва ба худ ғуррид. Пахана ҳавай аз директорӣ озод кард. Мардбача зинда бошад, пас аз 100 сол ҳам ниқорамро мегирад. Баъди ин гуфтугӯ бобои Занбур Раҳимбекро мудир ном мегирифт. Аҷиб он аст, ки дар донишгоҳ аз баъзе омӯзгорони хасакӣ бачаҳо бештар ба бобои Занбур ихлос доранд, ӯро ҳурмату эҳтиром мекунанд, дар борааш гап мезананд, ҳатто аз вай ибо доранд. Лек як хислаташ ба ман нафорид. Ҳамин ки бори аввал ба вай ҳамсӯҳбат шавед, дарҳол зодгоҳатонро мепурсад. Шумо, писар, аз кадом водӣ, минтақа, ноҳия ё деҳа? Кунҷковии мӯйсафед бешубҳа на ба ҳар кас мефорад. Воқеан, ин савол солҳои охир ниҳоят дилбазан, гӯшхарош, ғашовар шудааст, махсусан ҳангоми имтиҳони қабул ба донишкадаҳои олӣ. Шояд ин барои он бошад, ки аз пурсиш бӯи ғализи маҳалпарастӣ ба димоғ мерасаду табъи одамро хира мекунад. Охир ҳангоми имтиҳон баъзе устодон пеш аз он ки донишу саволро санҷанд, ба як саволи оддӣ «Шумо аз куҷо?» дар дили кас тухми шубҳа, ноумедӣ мекоранд. Вақти ба кор даромадан чӣ? Албатта, чунин тоифаҳои кӯрдилу тангназар, ки пешрафти халқу ҷамъият, ҳатто манфиати миллатро ҳам зери по менеҳанд, ба як гапи чиркину муомилаи дурушт орзуву омол, эътиқоди ҷавононро поймол мекунанд. Барои онҳо танҳо деҳаи худашон, маҳалли худашон вуҷуд дораду бас. Инҳо зиёд нестанд, вале мисли гови рихин касофаташон ба дигарҳо мерасад. Ҳа, суҳбати ману мӯйсафед байни гулзор тезу тунд ба вуқӯъ пайваста буд. Бегоҳ аз Насим китоберо гирифтанӣ шудам. Ӯро дар хобгоҳаш наёфтам. Гуфтанд, ки назди падархондаш бобои Занбур рафтааст. Ба он ҷо шитофтам. Онҳо бо ду корд навдаи гулҳои садбарг мебурданд. Воқеан, Насим мудом ҳамроҳи мӯйсафед замин побел мекард ё гулзорро об медиҳод. Ин корҳо як воситаи дамгирии ӯст. Монда набошед. Мӯйсафед аз кораш даст накашида, кам набош, писар, гуфт. Насим қоматашро бардошта, мӯи парешони пешонаашро дуруст карда, саволомез ба ман нигарист. Чаро шохи гулҳоро мебуред? Пурсидам. Барои он ки, писар, шумо то зимистон боз як маротиби дигар аз рӯю бӯи гули гул баҳра баред. Оҳанги сухани мӯйсафед ифтихоре дошт. Шумо аз куҷо, писар? Росташ, он лаҳза рангу рӯи ман парид. Охир ман ҳамин саволро аз кай кам бад мебинам. Ҳамин мӯйсафед ҳам ба дарди ҳаринаи маҳал гирифтор будааст, гуфтам дар дил ва нигоҳамро аз рӯи Насим баркандам. Хостам китобро пурсам, тез баргардам, аммо аз байни садои пайвастии хадраву навдаи гулҳои садбарг, буридани дукорд боз овози мӯйсафед ба гӯшам расид. Писар, ту аз куҷо? Худамро дигар дошта натавонистам ва мисли пуфак якбора кафидам. Аз рӯи замин, бобо, аз Тоҷикистон. Мӯйсафед шояд ин гапҳоро бисёр шунидааст, ки зарханде карду бо мулоиматӣ гуфт: ин гапи маълум, писар. Ҳоло ягон одам аз осмон наомадааст. Баъд ба рӯи паҳни ӯ табассуми зебое дамид. Ман муаллим нестам, ки тарсӣ. Беибо зодгоҳатро бигӯ, гап аст. Оҳанги гуфтор, тамкину бардавшудии мӯйсафед маро шикаст дод, саросема кард, дар хиҷолат мондам. Ду деҳа ба ман зодгоҳ ҳисоб мешавад, гуфтам узромез. Кадомашро ба шумо гӯям? Ба ман фарқ надорад, писар. Ӯ акнун қоматашро бардошта барои ман нигарист. Номи ҳарду деҳаро бигӯй, боз беҳтар. Аввал номи деҳаи худамонро ба забон овардам. Бобои Занбур даме ба панҷаи шахшул пешонии пурчинашро палмоста табассумкунон гуфт: ин аз ин деҳа, писар, ду кас ба ёдам мондааст. Якташ рӯзхон буд. Гап фаромӯш накарда бошам, Намоз ном дошт. Ҳоло марди калон шудагист. Чӣ кор мекунад? Одами ба обрӯ, директори мактаб. Бисёр нағз, писар, бо ифтихор нидо баровард мӯйсафед. Одами ба фаросату ботамизро ба ҳар вазифае монанд зарар намеорад. Нафъаш ҳам ба давлат мерасаду ҳам ба халқу ҷамъият. Кай ки рафтӣ, аз номи ман саломаш расон. Бобои Занбур даме хомӯш монд. Гумон кардам, ки вай номи шиноси дуюмашро фаромӯш кардааст ё гуфтан намехоҳад. Дуюмаш, писар, ниҳоят овоз баровард боғбон. Агар хешат бошад ҳам, одами ҳалол набуд. Номаш Ҳусайна? Ғоибхон. Хешат нест? Боз хубтар. Аз он хел одами паст ҳама безор. Чӣ кор мекунад? Муаллим аст. Мӯйсафед нобоварона ба ман дида дӯхт ва нафаси вазнин кашид. Аз дасти вай шогирди ҳалол намебарояд. Корчалон, иғвогар, берӯй. Ҳар сол ҳуҷҷатсупориву имтиҳонҳои қабул дар донишгоҳ оғоз ёбад, вай мисли тортанак дар кӯчаҳои шаҳр тор метанад. Пойгаҳи дари муаллимҳоро охурча мекунад. Афташ ҳам бенур, а? Дар рӯи мӯйсафед чинҳо бештар гаштанд ва ӯ бо нафрат гапашро идома дод. Ин хел одамҳо, писар, аз худашон ҳам баракат намеёбанд. Ӯ ба хаёл рафт. Нигоҳи ман ба Насим бархӯрд. Ӯ хомӯш буд. Бо эҳтиёт шоху навдаҳоро бурида аз гулзор берун мепартофт. Ба мисли заҳрпечаканд ин хела зотҳо. Ҳама гулу гиёҳро хушк мекунанд. Тухми худашонро паҳн кардан мехоҳанд, гуфт мӯйсафед. Бобои Занбур на танҳо омаки ман, балки аксарияти мардуми Чорбоғро хуб мешинохтааст. Ба хонаи баъзеи онҳо рафтуомад ҳам доштааст. Аз ин даргоҳ, писар, одами бисёр соҳиби касб мешавад. Лекин хоки онҳо ҳар хел. Оромона гуфт мӯйсафед ва каме ба хаёл рафта сипас пурсид: Судури таксис ҳам аз ҳамон ҷоа? Мешиносӣ? Ҳа, бале. Вай ҳам 5 сол нону намаки донишгоҳро хӯрда диплом гирифт, лекин муаллимӣ накард. Медонӣ барои чӣ? Ӯ суоломез ба рӯям нигарист. Нафсаш калон, аждаҳо барин ва моҳона қаноат намекунад. Ӯ ба ҷои вай ягон одами болаёқат мехонд, 100 бор беҳтар буд. Ҳамин ки ба мошинааш савор шудӣ, нишони сари синаашро намоиш медиҳаду лоф мезанад, ки маълумоти олӣ дорад. Садқаи маълумоти олӣ шаве. Тирамоҳ, айёми аз таътил баргаштани донишҷӯён, саҳни хобгоҳ мисли тӯйхона пуродам ва серғавғо мешавад. Ин рӯзҳо барои бобои Занбур гӯё ид аст. Вай ришу мӯйлабашро ба тартиб оварда, яктаи сафед, калошу маъсӣ пӯшида, ба сар саллаи бирешимӣ мебандаду таги хавозии ток рӯи курсие нишаста, мисли соҳибтӯй ҳамаро бо чеҳраи кушод пешвоз мегирад. Се-чор қадам дуртар аз ӯ саги пираш Симак истода, пайваста дум меликонад. Чашмони пиронаи саг ҳам он лаҳза аз дидори шиносҳои дерин медурахшанд. Салом, бобои Занбур! Аз дур нидо мекунад чанд кас. Ана мо омадем. Оҳ, Симака бинед. Салом, Симак. Хуш омадед, писаронам, нури дида, тоҷи сар. Чеҳраи мӯйсафед аз нури хушҳолӣ медурахшад. Ӯ ба асояш такякунон ба истиқболи ҷавонон бармехезад. Бе шумо ин ҷо зебе надорад. Зиқ шудам, ёдатон кардам. Ҷавонон кӯлвору ҷомадонҳояшонро саросема рӯи роҳ ниҳода, оғӯш кушода, бо эҳтиром ба пирамард вомехӯранд. Бачаҳои нават буданд ку, гуфт яке аз шӯхиомез илова кард. Духтарҳои нават чӣ хел? Ҳама нағз. Дар дили боботон барои ҳар яктон ҷойи алоҳида аст. Ӯ вазни ҷусса ба пои сиҳаташ бор карда, оҳиста рӯи курсӣ нишаст. Чеҳраашро табассуми базебе фаро гирифт. Бинам, ки ҳар кадоми шумо сиҳату саломат, бедарду доғ баргаштед, осуда мешавам. Хайр, нағз истироҳат кардед? Падару модар, хешу табор, кӣ зан гирифт, кӣ шавҳар кард? Бачаҳо зиракона ба мӯйсафед нигариста ҳазломез пурсиданд: Дарҳол ба рӯйхат мегиред, а, бобо? Не, касе ба насибааш соҳиб шуда бошад, тамом, ба лаб кӯлоҳ молида мегардад. Хайр, ба моли дигарҳо чашм ало кардан аз рӯи инсоф нест. Мӯйсафед сидқан хандид. Ҷавонон паси сар хориданд. Ногоҳ духтаре як ҷуфт ҷӯробҳои помирӣ дар даст аз дари хобгоҳ баромад ва шодона сӯи навомадагон шитофт. Ӯ духтарҳоро ба оғӯш кашида бӯсид ва бачаҳо салом кард. Аз хона пешат карданд, ки ин қадар барвақт омадӣ? Ҳазломез пурсид ҷавоне, ки нигоҳҳои ҳарисонааш рӯи базеб, қаду басти дилкаши духтаракро мепалмосид. Ин қадар хушрӯй шудаӣ, ҳайратомез гуфт ӯ ва сурх шуд. Чӣ, пеш безеб будам? Бо итоб пурсид духтарак. Дар ин ҷо аз пасам давиданат бас набуд, ки боз ба деҳа мактуби ошиқона фиристодаӣ. Бобои Занбурро ёд кардаму як соат аз шумо пештар расидам. Аз барои савоб ин гапаш буҳтон аст, бовар накунед. Ҷавон сарҳисобашро гум имдодхоҳона ба дигарон нигарист. Кай ман аз паси ин духтар давидаам? Ҳар рӯз медавӣ, ғолибона гуфт духтар ва сӯи мӯйсафед чашмак зад. Ана бобои Занбур шоҳид. Рост, мард бош, писар. Чашмат гувоҳӣ медиҳад, ки худро ҷиддӣ гирифта гуфт пирамард. Бобо, ман зан Баъд чӯкай дорам. Ҷавони содданамо ба илтиҷо даромад. Мабодо шумо шоҳид шаведу балои дуюмро ба сарам бор кунед. Аспи ҷавхор, писар, аз ҳама зиёд беқарор мешавад, бо ришханд гуфт мӯйсафед. Агар аз балои дуюм битарсӣ, ба пеши пот нигоҳ карда бигард. Ҳар саҳар аз паси духтарҳо натоз. Ханда лаҳзаи саҳни хобгоҳро пур кард ва аз байни ин садо овози канда-кандаи ҷавон аранге ба гӯш расид. О, ман барои аз даст намондан метохтам. Як гап гуфтаму дар бало мондам ку. Гапат нодуруст баромад, писар. Гуфтанӣ будам, ки хушрӯйтар шудааст. Ана, мағзи гапа акнун гуфтӣ. Гуландом ҷуфти ҷӯробро тарафи бобои занбур дароз кард. Ин тӯҳфа аз бибиам барои шумо фиристод. Зимистон пӯшед, ки поятон роҳат кунад. Мӯйсафед саросема шуд. Раҳмат, духтарам. Дар чеҳраи ӯ ҳам хиҷолат, ҳам мамнуният нақш баст. Ҳамон ҷо ҳам ғами мани пиракиро хӯрдӣ. Овози ӯ каме ларзид. Ҷӯроби зебое будааст. Дастони бибият аслоҳо дарда набинам. Аз дарвоза боз як гурӯҳ ҷавонон ба саҳни хобгоҳ ворид шуданд. Ҳамдарсону шиносон бо як шодии беинтиҳо ба истиқболи якдигар шитофтанд. Мӯйсафед ба хушҳолона нигоҳҳои меҳрборашро ба онҳо дӯхт. Чанд рӯз баъд шомгоҳон, вақте ки чароғҳои байни боғу гулзори хобгоҳ фурӯзон гаштанд ва атрофро бӯи махмуркунанда фаро гирифт, ҷавонон китобу дафтар дар даст ба курсиҳои таги дарахтон нишаста, ба мутолиа ва суҳбат пардохтанд. Дар гӯшаи ториктари боғ, дуртар аз дигарон, ду пайкар мисли соя гоҳ ба ҳамдигар ҷасп ва гоҳ ҷудо мешуданд. Аз як хона садои хиррӣ, гӯшхарош, аз хонаи дигар овози ширадору гӯшнавози ҳофизе дар фазои боғ сайр мекард. Дар ҷои чашмпаноҳи гулзор духтару писаре паҳлӯи якдигар бо сари хамида нишаста, рӯи зонуҳо китоберо кушода буданд. Мӯи парешони онҳо ба пешонӣ ва бари рӯяшон мисли навдаҳои маҷнунбед ҳамоил гашта, чеҳраашонро аз чашми ғайр паноҳ мекард. Ба ростӣ, пайкари онҳо мисли ду ниҳолаки ба ҳам печида зебову асрорангез буд. Аз ҳама пеш хомӯшии байни гулҳоро ғазалхонаи чирчираке халалдор кард. Зимнан замзамаи чирчиракҳо, ки шояд ҷуфти худро овоз медод, аз пичирпичири нишастагон баландтар буд. Ҳаво хеле ширин ба гӯш мерасид ва пеши назар шаби хомӯшу маҳтобӣ гандумзори беканору тиллорангро падидор месохт. Ҳамин дам садои шаппотие ба як кунҷи гулзор баланд шуд. Чирчирак хомӯш шуд. Духтареке китоберо рӯи синаҳояш пахш карда, ҷонсарак сӯи хобгоҳ давид. Ҷавони мӯйлабдоре ҳайкалҳоро рост истода, бари рӯяшро дошт. Ҳаққатро гирифтӣ, сағира, пиқ-пиқ ханда пичинг зад касе. Каллакаду ром накарда даст намерасонанд. Дастам ба ягон ҷояш нарасиде, бедимоғ овоз баровард ҷавон. Хостам, ки дар паҳлӯяш шинам. Падарсӯхтае дасташ чунон сахт будааст, ки девона. Ин аз ҳамон ғизолаҳои ром нашуда, ошно, хандон хандон гуфт дигаре. Ҳоло модараш бӯса накарда дия. Хайр, хафа нашав. Дастат ба рӯяш расид ку. Дасташ ба рӯят расид ку, ҳушёр шудӣ. Дар байни гулгашт ханда, ғулғула ва суханҳои истеҳзоомез мисли мавҷе паҳн шуд ва он ҷавон ноаён ғайб зад. Лек бобои занбур асозанон омад. Вай аз ҳавои атрогини гулзор ҳаловат мебурд ва аз гулҳои шукуфон, ки дар партави нурҳои чароғ боз ҳам пуршукӯҳу дилработар метофтанд, чашм намеканд. Бобо, моро посбонӣ мекунед? Ҳазломез пурсид яке. Ё гулу дарахтон бе шумо зиқ мешаванд? Шумо ҳам ба ҳукми гулу ниҳолед, бачаҳо, мандорона гуфт мӯйсафед ва кунҷковона ба атроф нигарист. Духтаракро кӣ ранҷонд? Касе ҷавоб надод. Аз бачаҳои худамон буд ё бегона? Боз пурсид мӯйсафед. Қисме кисм дар ҳам кишиданд. Баъзеҳо гӯш ба карӣ заданд, ба китоб чашм давонданд. Даракашро ёбам, алами сахт мебинад, бо нешханд гуфт мӯйсафед ва аз созанон сӯи кулбааш рафт. Шаҳра бедарвоза ҳисоб накунад. Дар дунё ҳар фирқа одамон ҳастанд. Яке ба баду неки касе эътиборе надода, мисли соя беозор мегардад ва одами нағз ном мегирад. Дигаре ба хотири ёру ошно ва ҳамшаҳриҳояш ба виҷдону инсофи худ, молу мулк ва қонуну қоидаҳои муқаддаси давлат ғадр мекунад ва ӯ ҳам соҳиби номи одами нағз мешавад. Боз тоифаҳое ҳастанд, ки тамоми умр аз рӯи шайтонию шӯрангезӣ, хушомадгӯӣ рӯз кӯр мекунанд. Қарзи инсонияшонро адо месозанд ва танҳо рӯзи ҷанозаашон мешунавем, ки одами нағз будааст. Аммо бобои занбур ба ягон чизи дидааш бетараф намеистод. Ӯ муросои ноҷову найранг ва шаттоҳиро ниҳоят бад медид. Мегӯянд, ки некии ӯ аз бунёди донишгоҳ ба писару духтарон ҳар хел расидааст. Якеро то хобгоҳ ёфтан дар хонааш ҷой додааст, дигареро рӯзи тангдастӣ сарпарастӣ кардааст, сеюмиро аз роҳи хато баровардааст, вале дар ин бора ягон бор лоф намезанад. Ӯ ба духтарҳо падарвор мегӯяд: «Бегоҳиҳо пас паси девору бех бехи дарахтҳо камтар гардед, боз гул накарда ғӯра набандед». «Корат набошад, бобо», бо стеза посух мегардонанд баъзе духтарҳо. «Ҷои гап омад, гуфтам. Қарзама адо кардам». Пагоҳ оби чашмат шашқатор боз пойгоҳи сад идораро охурча карда падараша наковӣ. Ин тарафаш ихтиёр аст. Бобои занбур бо бачаҳо таъидомез гап мезанад: «Ҳушёр шав, писар, хуб санҷ, маъқулат шавад, ҳамроҳаш гард. Духтара бадному бепарда кардан ноҷавонмардист». Ақидаи ҷавонҳо ҳам дар ин хусус сифатҳои одамгирии бобои занбур ҳар хел аст. Ҳар кас ба қадри ҳиммату фаҳму фаросаташ ба ӯ баҳо медиҳад. Боби 12. Намедонам, ки Раҳматшоҳ кай аз тамошои телевизор баргаштааст. Ширшири якнавохти борон, ки бод онро аз даричаи кушодии тиреза дар фазои хона паҳн мекард, мисли навозиши аллаи модар маро ба хоби ширин киштааст. Ҳатто чароғро хомӯш накарда, даруни бистари гарму нарм ғунча шуда, мурда бар ин хобидаам. Як вақт аз садое бедор шуда, гумон кардам, ки нисфи шаб шудааст. Дарҳол ба кати Раҳматшоҳ нигаристам. Вай рӯи ҷойгаҳ паҳлӯ гашт. Кати Раҳимбеку Суҳроб холӣ буд. Маълум, ки шикорашон барор гирифтааст ва имшаб ҳам меҳмони қайд шуданд. Овозе набароварда, аз тиреза ба берун, ба осмон чашм давондам. Борон намеборид. Дар паси тиреза равшании зарҳали шафақ бо маром паҳн мешуд. Аз байни шохсорони дарахтони нав баргбароварда, ки аз дами боди баҳорон маҳин маҳин алвон мехӯрданд, як порча осмони каб-кабуд падидор шуд ва баҳри диламро кушод. Аз бодаро ҳавои рутубатнок, бӯи замину алаф ба машом расид. Ин дафъа ба дар сахттар кӯфта шуд. Боз овоз набаровардам. Ҳар кас бошад, худаш боб шавад, гуфтам хаёлӣ. Охир аз ҳазлу нағмаҳои беҷои баъзе ҳамдарсони дилгазон шудам. Нисфи шаб, вақте ки кас дар хоби роҳат аст, ногоҳ дасту китфатро меҷунбонанд ва овозе ба гӯшат мерасад. Бо талвоса аз болои сар мебардорӣ. «Хобӣ?» мепурсад ҳамон овоз. «Ҳа, чӣ гап?» «Ҳеҷ гап не, ошно. Бихоб, нағз бихоб». Овози истеҳзоомез ин маротиба аз назди дар садо медиҳад. Чашматро молда молда мекушоӣ ва мебинӣ, ки ҳеҷ кас нест. Танҳо кӯрпии болои дигар бачаҳо реза реза меҷунбад. Акнун мефаҳмӣ, онҳо ба ҳоли табоҳат механданд. Аз қаҳру алам намедонӣ, ки муштатро ба сари худат бизанӣ ё ба пои кат. Ноилоҷ нимхел шуда, ба хандии онҳо шарик мешавӣ, вале хоби роҳат дигар аз чашмат мегурезад. Чӣ қадар ширину гуворост хоби саҳари якшанбе! «Раҳматшоҳ, о Раҳматшоҳ!» Тақтақи дару фарёд баробар баланд шуд. «Овози Насим ку?» бо садои хеле пичиро зад Раҳматшоҳ ва бархоста ҷомаро ба китфаш партофту гаранго гаранг тарафи дар равон шуд. «Чӣ мегӯӣ ҳозир?» Вай дарро кушод. Насим парешонҳол ба хона қадам ниҳод. Дар тан либоси таппӯш ва аз болои он ҷома дошт. «Либосҳои маро дуздиданд», табассумкунон гуфт ӯ. «Кошки худатро медуздиданд. Ҷандаҳои пурдоғу кӯҳнии ту ба кӣ дар кор?» ғурғур кард Раҳматшоҳ. «Монед шӯхиҳои ноҷорро. Одамро аз хоб нофор кардан». «Беҳазм мегӯям», гапи ӯро бурид Насим. «Дуздиданд». Дар лабони ӯ хандии дардомез нақш баст, ки аз байни мӯйлабҳои қатрониаш дандонҳои шир бар ин сафедаш дурахшиданд, лекин овозаш изтиробе надошт. «Ғайр аз ин либосҳо дигар чизе намондааст». Наход Раҳматшоҳ дар назарам як такон хӯрду тамоман ҳушёр гашт. Манам аз ҷоям бархостам. «Кӣ? Кай дуздааст?» Насим ҳайратзада кифт дар ҳам кашид ва арганги овоз баровард: «Медонистам ку! Ягон чизи дигарро ҳам бурдааст?» «Не, дузди аблаҳ будааст», хитоб кард Раҳматшоҳ ва гӯё аз бемадорӣ рост додан натавонисту лаби кат амонат нишаст. «Шутурдузду сӯзандудашро медонистам, лекин кӯҳнадуздашро акнун шунидам. Боварам намеояд, ба либосҳои наву қимат даст нарасонда. Аҷоиботаш ҳам дар ҳамин», андешамандона гуфт Насим ва нешханд афзуд: «Аз ҳимматат гардам, дузде. Кӯнаҳои пурдоғи маро аз ҷинси америкоӣ Анвар авлотар донистааст. Ноинсоф, ақаллан палтоямро намебурд. Пул доштӣ? Ҳа, бисёр не, 17 сум. Ин кори ягон ҷӯрии ҷоният аст. Пас аз андак сукут гуфт Раҳматшоҳ ва якбора оташин гашт. Қасдан дуздидааст, лаънатӣ. Кӣ медонад? Ногоҳ яхи даҳони ман об шуд. Дузд якта, гумонбар садта. Шояд хотири писари раис будана либосҳоятро дуздидааст. Рости гап, ман сару либосамро рӯи роҳ партоям ҳам касе нигоҳаш намекунад. Туро серпул гумон кардааст. Дидам, ки ба суханҳои Насим бемайл гӯш медиҳад, вале раги пешонии Раҳматшоҳ аз ғояти ғазаб ҷаста, чеҳраи хоболудаш тиратар гаштааст. Дилави гапро ба ҳазл тоб додам. Бало ба пасаш, ғам нахӯр, ошно. Ман ба ҷои ту бошам, дуздро ёфта зиёфат медодам. Оҷонатро аз ҳамон кӯҳна колоҳо раҳон. Ба мӯйсафед як бор занг зан, чанд ҷуфт сару либоси нест дар ҷаҳон мефиристод. Ба кадом мӯйсафед? Асабинамо пурсид Раҳматшоҳ. Ба паханаш. Вай соҳиби як колхози дакадан. Ин гаранг ғами либосро мехӯрад, гуфтам ҷиддӣ. Хандаи баланди Насим гӯё бар сарам оби сард рехт ва маро ҳушёртар кард. Намедонам, ки ӯ бо завқ хандид ё бо алам. Ба ҳар ҳол, дар чашмонам об пайдо шудааст. Ба мӯйсафед, ошно, солҳо боз қаҳрием, ранҷидааст. Худашро аз ханда ба зӯр дошта гуфт ӯ. Ба вай занг задан ниҳоят мушкил, аз вай пул пурсидан, э-ҳе, кори дастнорас. Охир вай мисли ман боз 15-20 писари дигар дорад. Аз як зан? Не, шумораи занҳояш беҳисоб. Боз қоққоқ зад ӯ. Дар ҳар деҳа хонаву дар зан дорад. Ӯ акнун оби чашмонашро поккунон нигоҳи беғашашро ба ман партофт ва бо ҳамон оромӣ ва табассуми азалияш маро таскин додод. Ғам нахӯр, ошно. Ягон кас дар ин замона луч намондааст. Насим баргашта ба Раҳматшоҳ, ки дар банди андешае буд ва ба панҷаҳояш пешониашро мемолид, узромез гуфт: «Аз хоби ширин нороҳат кардама? Хайр, ин гапа овоза накунед, бачаҳо. Дилам танг шуду назди шумо омадам. Акнун ҳамаш гузашт». Насим лаҳзае ба хаёл рафт, сипас гапро ба дигар тараф бурд. Ҳаво соф шудааст, дигар борон намеборад. Ӯ баргашта рафтанӣ шуд. Ягон илоҷ меёбам. Куҷо меравӣ? Исто! Овоз баровард Раҳматшоҳ ва саросема хаста дари ҷавонро кушоду чанд курта, ду пиҷаки худро бароварда ба тартиб рӯи кат ниҳод. Кадомрашро ки дилат хоҳад, бигир. Ӯ андаке саросема шуд. Овозаш ҳаяҷономез баромад. Қаду басти ҳардумон як хел, танҳо дастҳои ту андаке дарозтаранд. Дар кӯдакӣ бо сатил бисёр об мекашондам, шармгинона гуфт Насим, ки ваҷоҳаташ ҷиддӣ, балки ғамолуд буд ва лабонаш пирпир мепариданд. Ӯ мисли одами хунукхӯрда ҷомаро ба танаш печонд ва як бор лаб кушод, ки чизе бигӯяд, аммо боз дам фурӯ баст ва ҳайратомез гоҳ ба ман, гоҳ ба Раҳматшоҳ нигарист. Додар, ана ҳамон навашро пӯш, ки дузди ҳаром бинаду аз алам чашмаш кӯр шавад. Раҳматшоҳ пиҷаки қаҳварангашро ба китфи Насим пӯшонд. Пӯш, додар, ягон андеша накун. Ана ин куртаро ҳам, ба ранги пичак хеле мувофиқ аст. Пул дорӣ? Дар касса камтар ҳаст, аз ҳисоби пахта. Пас андак сукут пиширо зад Насим. Ба як сару либос мерасад. Чанд рӯз баъд маош ҳам мегирам. Ӯ дудиланамо либосҳои бахшидии Раҳматшоҳро аз рӯи кат бардошт. Кори хандаоворе шуд, гуфт ӯ ва ба сӯи дар қадам ниҳод. Дар овозаш ҳам хиҷолат, ҳам миннатдорӣ эҳсос мешуд. Ба милиса хабар додӣ? Ин саволи Раҳматшоҳ ӯро пеши дар боз дошт. Не, кирои милисабозӣ намекунад, бо табассум гуфт ӯ ва ба паҳлӯдарӣ такя партофта афзуд: айб мешавад. Айб? Чашмони Раҳматшоҳ аз ғояти ғазабу ҳайрат дурахшиданд. Дуздро ранҷондан намехоҳӣ? Хандаи кинояомези ӯ дар фазои хона ғулғула афканд. Дили раҳмин доимо ғамгин, мегӯянд. Киро надоштааст. Қасдан дуздидааст либосҳоятро. Ин нобакорро ёфта ҷазо дода шарманда кардан лозим аст. Раҳматшоҳ ба ман саволомез назар афканд. Шояд ин чапдаст дузди касбӣ бошад. Ту нахоҳӣ, ман ба милиса арз мекунам. Ҳм, додар, дар зиндагӣ ҳақталошӣ набошӣ, таги по мемонӣ. Ҳангомаву гапи зиёд чӣ лозим? Ором, вале гунаҳкорона гуфт Насим. Либосҳо нав мебуданд? Ана ҷони гап ҳам дар ҳамин, нидо кард Раҳматшоҳ. Чаро вай либосҳои навро не, маҳз кӯҳнаро дуздидааст? Пурсид ва оташинона ба Насим дарафтод. Ҷавоб деҳ, чаро ту ландаҳур бар ин бепарво мехобидӣ? Либосатро аз таги сарат дуздиданду бехабар мондӣ. Ин бениҳоят айб аст. Ӯ даме хомӯш монд, сару рӯяшро кафмол карда, сипас бо мулоимат афзуд: дар таги коса нимкосае аст. Ягон кас ба ту кина доштааст. Ба милиса бояд хабар дод. Насим гарангогаранг кифт дар ҳам кашид ва ноаён аз дар баромад. Ҷонашро аз муҳокима раҳон. Раҳматшоҳ дам назада рӯи ҷойгоҳ дароз кашид. Гӯё вуҷуди ӯро дарде месӯзонд, ки аз паҳлӯ ба паҳлӯ мегашт. Ниҳоят аз ҷояш хест. Бачаҳое, ки ҳақталошӣ намекунанд, ба ман маъқул нестанд, ғурид ӯ ва рӯйпоккуну собун, дандоншӯякашро гирифта аз хона баромад. Маро ҳам дигар хоб набуд. Сад фикру хаёл ба сарам зад. Ба Насим кӣ бадхоҳ аст? Зарари вай ба ягон кас намерасад ку. Ба гуфти Раҳматшоҳ, ин сағира гӯсолаи себхӯр барин беозор мегардад. Хайр, як бор гапаш бо Раҳимбек гурехт. Ин се-чор моҳ пеш буд. Ҳоло духтарҳо ба гуфти худашон кайҳо номи ӯро аз рӯйхати кавалерҳо хат задаанд. Нисбат ба ӯ гапу калочаам кам шудааст. Танҳо ҳамин, ки аз ҳикмату ҷавонмардии Қайс сухан ронад. Насимро мумсик ном мегиранду афсӯс мехӯранд, ки номи писари раисро ҳаром кардааст. Вале ин гапҳо ва ҳатто моҷароҳояш ба Раҳимбек ҳам ба қасосгирӣ намеарзанд. Баъд Раҳимбек низ то як андоза пастназар, дилсиёҳ будааст. Гуфтам дар хаёлам, ва аз чӣ бошад, пеши назарам воқеаи дигаре падидор шуд. 2 ҳафта пештар, аввали рӯзҳои боронӣ, ба хобгоҳи мо ошноҳои Раҳимбек, Қайсу паканаи ришдор, як марди баландболо ва як зани тануманд, ки бо ҳалқаи чашмонаш кабудӣ, ба мижгону абрӯвонаш усмаи сурма ва балу рухсорааш аз ҳад зиёд сурхиву ғоза молида буд, ногаҳон меҳмон шуданд. Чеҳраи зан дар он лаҳза ниҳоят хандаовар буд. Гап дар сари он ки рангҳои сиёҳфоми ба мижгон, абрӯву ҳалқаи чашмон молидаи ӯро оби борон шуставу таровида дар рухсораҳои сурху сафед ва бари бинияш хатҳои кабудранги каҷукилеб кашида буд ва ин шакҳо шамоил ӯ ба аҷузии афсонавие шабоҳат дошт. Марди қоматболо, ки аз мӯи ба пешонӣ овезонаш оби борон таровида ба абрӯҳои пайвандаш мешориду аз нуги бинияш мечакид ва аз ин парвое ҳам надошт, тугмаҳои боронияшро қоилона кушода, аз кисаи пиҷакаш лӯндаи коғазпечро барорда ба рӯи миз ниҳод ва нафаси осуда гирифта ба Раҳимбек амр кард: «Додар, ташкилаш бикун, ки мурдем». Ӯ сӯи занак баргашт ва хандаи сарде дар лабонаш дамид. «Масхарабоз барин шудаӣ, Сония? Рӯи зебота як бор дар оина бубин», ва аз киса даструмоли чиркине бароварда хост чеҳраи занро тоза кунад. Ӯ худашро қафо кашид. «Бегуфти ту ҳам медонам. Аз ғамхорият безорам», бедимог гуфт зан ва бо итоб пушташро тарафи мард гардонда дастҳояшро ёзонд. «Ёрдам те. Агар булбулпочаки мӯйдарозат ба дастам меафтод, дукафонаш мекардам», ардаба кард зан. «Ҳоло ба собуни ман ҷома нашустааст». «Сония, ба номи ширинат қасам, ки ҳазл кардам», хушомадгӯёна гуфт мард ва борониро аз тани зан кашида як афшонду ба тарафи ман дароз кард. «Гир, додар». Ҳамин лаҳза чашмам ба дасти устухониву нуқракӯби корд, ки дар пешкисаи даруни боронии зард меистод, бархӯрд. Сарҳисобамро гум кардам. Ба ростӣ, диламро як ҳиссиёти ногувори таҳлукаовар фаро гирифт ва шояд рангу рӯям ҳам дигаргун гашт. Мард инро фаҳмид, ки маънидорона ханду гуфт: «Корд ҳамроҳи нафс, қуввати дил аст, додар. Ҳоло ту бачаи, ин чизҳоро намедонӣ». Ӯ коғазпечро кушод ва шишаро гирифта бо корд зуд даҳони онро кушод ва афзуд: «Дидӣ, аллакай як мушкилро корд осон кард». Мард акнун ба занак, ки пеши оинаи барқади ҷавон рост истода мӯю рӯяшро ба ифоқа меовард ва бо вуҷуди коста будани ҳусни ҷавониаш тарҳи чеҳраи дилфиребаш аёнтар мегардид, мастона нигаристу ғурғур кард: «Сония, беҳуда рашк бурдӣ. Вай духтарак 2 рӯз пеш, 2 рӯз баъдтар диплом мегирад, соҳибмаълумот, одами калон мешавад. Мо чӣ, кӯчагарди маишатӣ? Ё гапам нодуруст?» Ӯ акнун ба пакана, ки рӯи кати Раҳимбек каҷпаҳлӯ зада суратҳои деворро тамошо дошт, нигарист ва чашмак зад. «Қадаш пасту мӯяш дароз. Замина мерӯбаде, хамёзакошон луқма партофт пакана. Ман вая медонам. Вақти имтиҳонҳои қабул 100 кас аз пасаш медавид. Зӯра молшиноси балоту, акаи Нурик, фитна наангез. Одаму оламу одама қадпастҳо вайрон мекунанд», ҳазлкунон луқма партофт мард. Зан бепарво рӯи курсӣ нишаст. Ӯ чашмони хуморӣ ва сурхчатобашро ба Қайс, ки рӯи кати Суҳроб паро хобида мисли пишак оҳиста оҳиста хӯрок мекашид, дӯхту таҳсиномез гуфт: «Додаракам марда, парвои ягон чиз надорад, лекин имрӯз монда шуд. Осон не, қариб баробари мо нӯшид. Боз мошин ҳай карда. Нурик, рез арақа, ки нам кашидем». Раҳимбек дар як даст чойники пурчой, Дар дасти дигар коғазпечи нону ҳасиб ба хона даромад. Вай он чунон хурсанд буд, ки чашмонаш шӯхона бозӣ мекарданд ва ханда аз лабонаш дур намешуд. Зуҳро ба ишораи Раҳимбек истаконҳои қирадорро обгардон карда рӯи миз ниҳод. Пакана мағрурона аз ҷояш бархост ва телпакашро, ки зери борон мисли пишакӣ ба обу лой ҷӯлида безеб гашта буд, аз сар гирифт ва афшонд. Сари ӯ бемӯй, лайс буд, аммо мӯйлаб ва ришу тамоми рӯяшро фаро гирифта ӯро пастқадтар нишон медод. Ҳангоми суханронӣ даҳони ӯ ба зӯр намоён гашта, лабонаш ҳолати хандаовориро мегирифт. Кас гумон мекард, ки ду пӯстак меҷунбаду аз байни онҳо садое мебарояд. Пакана бо истаконҳо арақ рехт ва суоломез ба зан нигарист. Вай чашмони махмураш нимроҳ рамузгирона аз Раҳимбек пурсид: «Инҷо тинҷӣ аст?» 100%. Хонаи худатон бар ин ҳисоб кунед, апа. Аз ҷояш хеста даст ба рӯи сина гузошт Раҳимбек ва афзуд: «Дар ин хона фақат ҳамкурсҳо, муридҳои худам истиқомат мекунанд. Дарбон як мӯйсафеди ланг будааст. Афташ ба ман маъқул нашуд, бисёр кунҷков», рӯяшро турш карда гуфт занак. «Шумо аз куҷо? Пеши кӣ меравед? Корат чӣ, пирбуз?» «Ҳа, бобои занбӯрро мегӯӣ? Вай одами худӣ», гуфт Раҳимбек ҳасибро резакунон. «Вай ҳамшаҳрии додом. Мур гӯям, мемурад. Мо, апа, ин ҷо сардори як гурӯҳ обрӯ дорем. Декан ҳамшаҳрии отчим. Ҳа, ба як почии гӯсола шарик. Ин хел бошад. Зан истаконро гирифта аз ҷояш бархост. Ин қадаҳро ба саломатии сари додарам, ё ба гӯшии чашм ба қайс ишора кард, менӯшем. Бачамард 3 рӯз дарсу мактаб нагуфта ба мошинааш ба мо хизмат кард. Хайр, вай зӯр аст. Нахонад ҳам диплом мегирад», пишингомез гуфт Пакана ва зери лаби истаконро байни мӯйлабҳояш хаст. Зан бошад, бо дасти чап сӯрохиҳои биниашро сахт зер карда қадаҳ ба лаб ниҳод ва шаробро бо як ҳаракати тунд фурӯ доду банди мӯяшро пеши биниаш оварда ҳарисона бӯй кашид. Уф, фу, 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 оҳ, бӯяш дар гӯре. Худро ларзондаву таконда истаконро болои миз гуфт. Вақте ки маротибаи дуюм истаконҳо нимпур шуданд ва як шишаи холӣ аз маърака берун гашт, зан, ки зоҳиран карахт, рӯяш суб сурх ва даҳонаш тасфида буд, сигарет дуд дода, ногоҳ чашмаш ба ман афтоду ранҷишомез пурсид: «Чаро ту аз давра берун нишастӣ?» «Вай махсум аст, апа, духтар бар ин шармгин», истеҳзоомез пичинг паронд Раҳимбек. «Наход?» бо таҳайюр нидо кард зан ва чашмони хумориаш карашомез ба ман дӯхт. «Инҷо биё, дар паҳлӯи худам шин, садта бизан». Ӯ синаҳои халтамонанди овезонашро ҷунбонда ҳи-ҳи хандида чашмак зад. «Биё, натарс, чунон чашмат кушода шавад, ки аз изокишӣ ба ту чӣ мерасад, бачаи содда, мо ҳам духтари мулло». Хандаи осмонкаф хонаро пур кард ва ба тахтапушти ман мӯрча давонд. Акнун на ҷои гурез буду, на ҷои нишаст. «Ана вай то ҳол нанӯшидааст», оби чашмонашро поккунон гуфт Раҳимбек. «Апа, оҳо, аз лаззати дунё бехабар будаи ку», ба гап ҳамроҳ шуд Пакана. Ҳоло болои одами зинда ин чӣ хел бошад, мард ҳисоб не. Лоқайд даст афшонд Пакана. Духтар гуфта мумкин. Ба хашм аз ҷоям хестам, аммо марди баландболои газгӯшт, ки бо ваҷоҳати гирифта ва сари хамида меистоду ба хандаи онҳо шарик намешуд, дасти серагу пайи нақшҳои холкӯби кабуддоштаашро ба китфам ниҳод. «Шин, додар, инҳо ҳазл мекунанд». «Чӣ ҷое ҳаст?» бо ишва гуфт зан ва ба Раҳимбек рӯ овард. «Як бор ин махсумака хона биёр, шогирдҳо чунон чашмашро кушоянд, ки мон ин гапҳоро», оҳиста овоз баровард мард ва мушташро қоилона ба гӯшаи миз гуфт. «Арақ нанӯшиданат нақс, нанӯш. Мо ошнои ҷонии арақ шуда ба ин роҳҳо афтодем. Духтарбозӣ», чиро зад ӯ ва сарашро болои сандуқи дилаш хамоил карда беҳолона ҷунбонд. Ӯ дар ҳамин ҳолат даме истода ва якбора хандид. «Зормонда дарди ширин аст духтарбозӣ, лекин обрӯи ёфтагима». Ӯ боз ба қароҳат ба гӯшаи миз мушт фаровард. «Саг бар ин кӯча ба кӯча дар ба дар гаштан, Нурик», таҳдидомез нидо барад зан ва чашмонаш ширмасташро нимкоф карда ба мард дӯхт. «Беақл, чандсолаӣ?» Ба сухани зан эътибор надода пурсид мард ва чашмони хунгирифтаашро ба ман дӯхт. 18 ё 19?» 18. Ҳа, писари акат. Вай ба рӯи синааш муште фаровард. 21 сола аст. Номша Садқа. Чанд карат суроғ карда омад. Дар овози ӯ як ифтихори дардомез ҳувайдо буд. Қаду Қоматашро бинӣ, ҳавасат меояд. Ана китфу, мана бозу. Паҳлавон аст. Ӯ ҳам то ҳол маззаи арақа начишидааст. Нанӯш, ҳеҷ гоҳ нанӯш. Вай ба истакон қул-қул арақ рехт ва онро бардошта, рӯяш турш бо ҳаракати тунд шаробро ба ҳалқаш рехта, истаконро бо қароҳат болои миз партофту ҳиқ-ҳиқ гирист. Нурик, аблаҳ, занмиҷоз нашав, бо овози баландтар хитоб кард зан. Ту дар пои ман баста нашудаӣ. Чор тарафат қибла. Вай ҷиғот андохта ба дигар тараф рӯй гардонд ва бо зарханда илова кард: Ман бе ту ҳам нағз зиста метавонам. Аммо ман моҳии аз об берун афтода барин бе ту нафас намекашам. Лутфомез гуфт мард ва дасташро ба гардани зан ҳалқа карда, аз бари рӯи вай бусид. Барои саломатии ту, барои ёру ошноҳои ҷавонамон менӯшем. Ӯ бо кафи даст чашмони ашколудашро поккунон шодиомез овоз баровард: Ҳар куҷое сар мехалонем, барои мо хонаи худамон аст. Онҳо менӯшиданду гап мезаданд. Нақли онҳо гоҳ аз водии Ҳисор ба Вахш, гоҳ аз Тошканд ба Самарқанд мегузашт. Забони онҳо ба ҳар тараф тоб мехӯрд ва ба тарзи худ одамгариву ҷавонмардиро ситоиш, буздиливу одамфурӯширо мазаммат мекарданд. Гузаштаро ба ёд меоварданд. Парда аз рӯи муносибатҳои шаҳвонии якдигар мебардоштанд. Зану марди дар ҷойгоҳи хобдидаашонро ошкоро мешумурданд. Раҳимбеку Суҳроб нав шогирд буданд, Қайс ботаҷрибатар. Зан даме ба хаёл рафт. Сипас бархесту борониашро ба китф партофт ва кордро ба киса ниҳоду майли баромадан кард. Пакана аз оринҷаш дошта ӯро роҳбаландӣ. Суҳробу Раҳимбек ҳам аз паси онҳо баромаданд. Мард даме сӯи дар нигаристу нафаси тӯлонӣ кашид. Вариши расидаашро кафмол карда ғурид. Ба ин занак ҳазл карда намешавад. Ту вай намедонӣ, надонистанат беҳтар. Як мардҳое дар пешаш муттаҳам, ки нанӯш, ҳеҷ гоҳ нанӯш. Занбозиву майнӯшӣ одама расвои олам, бадбахт мекунад. Амак, ҳамин чизҳоро мефаҳмию? Бемайл гуфтам ман. Мефаҳмам, лекин раҳо ёфтан мушкил. Ӯ даме хомӯш монд. Худат бехабар, дар поят кишам мезанам. Инро ҳоли фаҳмидани ту мушкил аст. Баъд чукаш дорӣ? Гуфтам ку дорам, лекин дил одат кардааст. Ана ҳамин дили ахмақ. Ӯ рӯи синаи чапаш муште фаровард. Бебанд одамро мебандад. Нос мекашӣ? Не. Афсӯс, ба ту фаҳмондан мушкил. Инҳо кайфи нос барин дарди ҳарина одам халосӣ намеёбад. Гови ало шудем. Ҳеҷ гоҳ нанӯш. Ӯ боз ба истикон арақ рехта, рӯяшро пурчин карда нӯшид. Ахмақӣ бас, умр беҳуда гузашт. Чӣ гуфтӣ? Баногоҳ дар даҳлези хобгоҳ шӯри қиёме бархост. Даводови садои пой ширшири боронро пахш кард. Мард, ки ба назари ман масти лояқил менамуд, хавотир кашида бо як чолокии ҳайратангез худро ба берун зад. Ман аз саросемагӣ пои урён аз пеши ӯ тохтам. Аввал чизеро сарфам нарафтам. Даҳлез пури одам ва серғавғо буд. Оҳу нолаи духтаре гӯштро мехарошид. Нурику Пакана занро ба мобайн гирифта, сӯи баромадгоҳ шитофтанд. Суҳробу Раҳимбек гӯё ба таги замин даромаданд ва аз онҳо нишоне набуд. Ногоҳ чашмам ба Насим афтод, ки як милла мӯи бурида дар даст музтарибҳо рост меистод ва аз ангуштонаш дасти росташ хун мезад. Хайрият, ба худаш кор нарасид, гуфтанд духтарҳои ваҳшатзада, бо овози ларзон ва ҷабрдида ба хобгоҳ даромаданд. Як бори дигар гӯё ба дунё омадӣ. Ин ҷавон ҷонаша харид. Дасти занро намедошт, кораш тамом буд. Луқма партофт касе. Дами кордро бо ангуштонаш бархӯрд. Бобои занбор асозанон омад ва хавотиромез пурсид: Чӣ гап шуд? Мӯи зебои дандонтиллоро бурид, ҷавоб дод касе. Кӣ? Дар чеҳраи мӯйсафед таҳайюр нақш баст. Як занаки маст, чашмонаш чунон бадҳайбат, ки сазои сараш, ғулғул кард мӯйсафед. Чанд карат гуфтам, ки қадамата дониста мон, духтар. Ба мардуми беҷогард алоқа накун. Ба ман писхан зад. Хайр, биниша набурдааст. Ту чӣ қаҳрамонӣ кардӣ? Вай ба Насим рӯй овард. Рав, дастатро бишӯй, дору бимол. Мӯяша ба худаш бидеҳ, ёдгорӣ. Раҳматшоҳ аз шустушӯ баргашт. Ба милиса хабар додаанд кор, гуфт ӯ ва маро аз олами хаёлӣ баровард. Таноби ин чапдастҳоро сари вақт накашад, пагоҳ либосҳои дигаронро медузданд. Хеле ошно, якҷоя меравем. Боби 13. Агар ташвишу изтироби санҷишу имтиҳонсупориро ба ҳисоб нагирем, таҳсил хуб буд. Ба гуфти муаллим Сабурӣ, ҳосили меҳнати яксоларо аз ғарбел мегузаронему ба сӯи қуллаи дуюм равон мешавем. Вале Раҳматшоҳ рӯзу соат мешуморад, ки кай имтиҳонҳо ба охир мерасанд. Вай ду санҷишро таъҷилӣ супорид. Дар хона ӯро модари пир, зан ва чор нафар сиёҳсари меросхӯраш, инчунин корҳои зиёде интизор аст. Бояд хонаҳоро таъмир кунад. Барои чорво коҳ захира кунад, ҳезуму хӯроки яксолаи хонаводаро ҳам омода созад. Раҳматшоҳ аз рӯи нанг ба донишгоҳ дохил шудааст. Дар ҷамъомади ӯ дарси як муаллими ҷавонро таҳлил карда, баъзе камбудиҳояшро ошкоро гуфтааст. Аввал соҳиби маълумот шав. Ман 5 сол ҷигар хун карда диплом гирифтам. Омӯзгоҳро ба зӯр тамом карда, худатро олим метарошӣ, таъна задааст муаллими ҷавон. Як соли дигар ҳамроҳтон мехонам, бачаҳо, баъд таҳсилро ғоибона давом медиҳам, гоҳ-гоҳ мегӯяд ӯ ва хаёломез ба сурати аҳли аёлаш, ки бари девор овезон аст, менигарад. Дар акс модар ва зану фарзандонаш нигоҳи гармашонро аз Раҳматшоҳ намекунанд. Кампир бисёр ғам мехӯрад. Ба очаи бачаҳо ҳам мушкил: кору ташвиши хонаву колхоз, тарбияи фарзандон. Ӯ суханонашро бо ҳазл анҷом медиҳад. Дар ҷавониаш пир мешавад. Парво накун, боз ҷавонтарашро меёбӣ, луқма мепартояд Раҳимбек. Дигараш насиб накунад, хаёломез пичирос мезанад Раҳматшоҳ ва ба сурат ишора мекунад. Бачаҳоро бин: як нигоҳ, як ханда, як сухан, як тора мӯяшон аз 100 зани ҷавони дигар авлотаранд. Ту соддаи, мӯйсафед, маломатомез мегӯяд Раҳимбек. Зани ҷавон ҳам бача мезояд. Беҳтар аст кайфу сафо карда бигард. Ақлу ҳуши ту, бача, мудом побанди кайфу сафост, ғурғуркунон мегӯяд Раҳматшоҳ. Шикамбузург ба мақсад намерасад. Ба фикрам, то ҳол ягон ҷоятро мӯрча нагазидааст. Баробари имтиҳонсупорӣ мо ба сафар тайёрӣ медиҳем. Аллакай номи гурӯҳамон маълум: Парасту. Бачаҳо дар тахтапушти куртаҳои кориашон бо ҳарфҳои калон ин номро навиштанд ва бо ҳавас онро пӯшида ба сар мебаранд. Аз рӯи нақшаи пешакӣ мо бояд рафта барои сокинони як деҳаи дурдасти кӯҳистон, ки аз сармою борон кулбаҳояшон вайрон шудааст, хона, бунгоҳи тиббӣ бисозем. Кори хайр мешавад, мегӯяд муаллим Сабурӣ сулфакунон. Дар рӯзи тангӣ дасти фитодаеро гирифтан сифати беҳтарини инсон аст. Тамоми аҷдодҳои шумо танҳо дар бораи кори хайр фикр мекарданд. Духтарҳо дар шаҳр мемонанд. Онҳо даври меҳнатиро дар корхонаҳои бофандагӣ мегузаронанд. Ин ба Раҳимбек тамоман нафорид. Бе духтарҳо он ҷо рафта чӣ кор мекунем? Одам девона мешавад, бедимоғ гуфт вай. Қайс аллакай аз духтур хат гирифтааст. Кор карданаш мумкин набудааст. Ӯ айёрона хандид. Ман ҳам илоҷамро меёбам. Рӯзи дигари ин гуфтугӯ хабари нохуш расид ва мисли он ки ба хонаи мӯрчаҳо об рехта бошанд, ҳама бесаранҷом шуданд. Аз шӯъбаи милиса дарак доданд, ки дар роҳи Варзоб як садамаи Жигуле як донишҷӯ ҳалок шудааст, дигарҳо сахт маҷрӯҳ шуданд. Кӣ бошанд? Бачаҳо ба қиёфаҳои карахту аз ғояти тарс рангпаридаи якдигар суоломез менависанд. Ҳеҷ кас ҷавоби аниқ дода наметавонист. Воқеан, аз байни донишҷӯён чанд танро мошин доранд? Ва ин лаҳза ҳар кас бешак дар бораи шахси наздики худ меандешид, ба хаёлҳои азобовар мерафт. Аз якдигар пурсидан муроде ҳосил намешавад, андешаманд гуфт бобои занбур баъди шунидани ин хабар. Рафта ба чашматон бинед. Ману Раҳматшоҳ роҳӣ шудем. Насим ҳам шарик гашт. Дар истгоҳ Назокат ба мо расид. Сару рӯи арақшор ва мӯйҳояш мисли ҳолаш парешон буданд. Чӣ гап шудааст? Ҳаросону кунҷковона пурсид ӯ ва бо рӯймолчаи арақи гирди лабонашро пок кард. Чизеро шумо аз ман пинҳон медоред, ранҷишомез гуфт ӯ. Ташвиш накаш, тинҷ аст, гуфт Раҳматшоҳ ва Назокатро аз роҳ баргардонда шуд. Аммо ӯ якравӣ кард. Инҷо истодан барои ӯ азоби алим аст. Рафта бинад, дилаш ором мегирад, оҳиста гуфт Насим. Мошин ҳамин ҳам шинос дар канори роҳ меистод, вале он ба кӯлоҳи ғиҷиму лахт лахти сӯхтчатоб, ки солиёни зиёд таги барфу борон мондааст, шабоҳат дошт ва ҳеҷ кас бовар намекард, ки дирӯз ин мошин набуд. Дар шафати мошин ду нафари нозири роҳ, як ҷавони тақрибан 25сола, ҷои фалокатро чен мекарданд. Маҳз онҳо аз ин хел ҳодисаҳо пурдида шуданд ва дар қиёфаашон бепарвоӣ, беғамӣ ҳувайдо буд ва онҳо ба омадагон нигоҳам накарданд. Шояд пиндоштанд, ки инҳо роҳгузаронанд. Хушҳолона саргарми кор худ буданд, вале шӯхиҳошон ба гӯши мо ниҳоят дағал ва бемаънӣ мерасид. Суруди якнавохти дарёи Варзоб он лаҳза мисли навҳаи модар хазину ғамолуд буд. Ба мошин наздиктар шудам ва диламро даҳшат, баданамро ларзише фаро гирифт. Охир роҳ рӯи роҳ ҷо ҷо чархҳои мошин хунолуд буд. Ҳамроҳи онҳо боз кӣ будааст? Пурсидам аз худ. Ба хаёлам, ҳоло ҳам дар сар ҳамин андешаро доштам. Нигоҳам аз рӯи мошин ва хоку санги хунолуди канори роҳ лағжида ба Назокат бархӯрд. Вай ҳайкалвор рост меистод ва гӯё мошин душмани ғаддораш бошад, бо кароҳат ба он менигарист. Чеҳраи ваҳшатзадаи духтарак ончунон рангпарида ва пурандӯҳ буд, ки раҳми касро меовард. Назокат чанд ҳафта боз мисли одами рогумзада хиҷлу сарғам мегашт, худро аз шиносҳо канор мегирифт. Чеҳрааш таровату зебоии пешинаашро гум карда, дар он нақши ғами гароне ба чашм мерасид. Ӯ имтиҳонҳоро ба зӯр супорид. Сабабаш мисли рӯз ба ҳама равшан. Раҳимбек дар он рӯзҳое, ки аз рӯи дунболи дугонаи Латофатро гирифт. Баъди ин нангро бардоштан барои духтарак албатта осон нест. Суханҳои нештардори ҳамдарсон, таънаву маломати мардум, обрӯи падару модар ва шаъни поймолшудии худро акнун фикр мекард. Азият мекашид. Вай бо талвоса афтода, мисли мурғи пойсӯхта ба чор тараф медавиду намедонист, ки сарашро ба кадом девор занад, додашро ба кӣ арз кунад. Як моҷарое, ки пеши касе лаб кушояд, забонаш агар хомӯш истад, ҷонаш месӯзад. Ин рафтора доштан аз рӯи оини ҷавонмардӣ нест. Дина ҳангоми нонушта ба вай дӯстона гуфт: «Раҳматшоҳ, ҳам падару модараш ҳам медонистанд». Хайр, чӣ? Чашмонашро айёрона боздоронда луқма партофт Раҳимбек ва масхараомез хандид. Раҳмат гӯям, ки ман чанд моҳ бо духтарашон гаштам. Оинсофам дар кор ошно. Раҳматшоҳ оташин гашт. Виҷдонат азоб намедиҳад? Ақаллан ба кӯдакаш туҳмат назан. Раҳимбек ин маротиба баланд, бешубҳа ба ҳоли Раҳматшоҳ хандид. Ту чаро ин қадар ғами ӯро мехӯрӣ? Гӯё падараш бошӣ. О, мефаҳмӣ, агар ман кӯдаки ҳамаи инро ба зимма гирам, қаҳрамонпадар мешавам. Чеҳраи ӯ бо ҷиддият моил шуд ва дар қаъри чашмонаш оташаке барқ зад. Вай қоматашро ба тарафи Раҳматшоҳ хам карда, хусуматомез ғурунгид: «Аввал аз паси писари раис давида, ту инро нағз медониву боз гап мезанӣ. Кӯдакаш. Овози Раҳимбек бо ғазаб омезиш ёфт. Гуфтам, ки духтурҳо шинос. Нобудаш кун. Аблаҳ розӣ нашуд. Ана фаҳмидӣ, гунаҳгор кӣ будааст? Худаш. Э, мӯйсафеди гаран. Раҳимбек ришхандзанон даст афшонд. 10-20 ҳазор бист назокат нусха аз паси ман медавад. Ту ғами ҳамаи онҳоро беҳуда нахӯр, ки пеш аз арӯсат пир мешавӣ. Ту ноинсоф, ба кадом роҳ ба духтар гуфтӣ, ки тифлашро нобуд кунад? Аввал ин ки ин кирдор аз рӯи қонун ва шариат одамкушӣ ҳисоб меёбад. Дуюм ин ки вай ин аблаҳиро бикунад, тамоми умр безурриёт мемонад. Ба пайкару овози ларзон гуфт Раҳматшоҳ: «Ман ба ростӣ писар гашта, мисли одами афсуншуда нигоҳамро аз Раҳматшоҳ намекандам». Вай шояд аз бемадорӣ акнун ба пуштаки курсӣ такя карда, карахту қаҳролуд ба сақфи хона чашм медохт. Ин гапҳо ба як тин намеарзанд, айёрона чашмак зада боз гуфт Раҳимбек ва аз ҷояш хест. Илоҷашро меёбему об ба лаби ҷӯй баробар мешавад. Нозбардорҳо ҳастанд, мошин гирифтан лозим. Ӯ нописандона аз дар баромад. Ӯҳ, морбозе! Бедимоғ чироз зад Раҳматшоҳ. Ҳамин ҳам одаму соҳиби дил. Пагоҳ диплом мегирад, омӯзгор мешавад. Нозбардораш кӣ? Декан. Назокат ҳам аблаҳ, беақл. Раҳматшоҳ хашмгинона пиёларо рӯи миз чархонд. Ба доми ин маккори бемағз муфт афтод. Духтак, бозича. Акнун саг барин азобашро мекашад. Бегоҳ косаи сабри Назокат магар лабрез шуд, ки дар ҳузури ҳамдарсон аз гиребони Раҳимбек дошта, ӯро кашолакунон назди декан бурд. Касе намедонад, ки он ҷо ба сари вай чӣ маслиҳате омаданд. Лек ҳама як гапро мегӯянд: баъди ин хел дилсиёҳӣ ниҳоли зиндагии одам ҳеҷ гоҳ дуруст реша намеронад ва меваи ширин намедиҳад. Ҳоло Назокат магар ёрои рост додан надошт, ки аз мошин дуртар дар сояи чинор бо эҳтиёт сари по нишаст ва бо кафи дастон рӯяшро паноҳ кард. Алҳол пай бурдам, ки вақтҳои охир ӯ мудом куртаи васеъ мепӯшад, то ки одамон тифли батнашро пай набаранд. Насим аз мошин чашм намеканд ва бо ангуштона пешонаашро мепалмсу абрӯ чину ҷабини ӯ торафт афзунтар мегашт. Раҳматшоҳ гирду атрофи мошини маҷрӯҳро тор танида, шишаҳои шикаста, ҷойҳои маҷахшудаи онро дастрас кард. Баъд ба тиреза сар хӯнда дид, ки рӯи нишастгоҳ низ хунолуд аст. Ин ҳодиса кай рӯй додааст? Пас аз андешаи зиёд забони хушкашро ба забон оварда, беҳолона пурсид ӯ. 3-4 соат пеш, бемайл ҷавоб дод як милиса. Ин мошини як ҳамкурс, рафиқи мо Киялок шудааст. Онҳо акнун ба мо дурусттар ба назокат зеҳн монданд. Шофираш он ҷо ба ҷо чақиш хоҳида гуфт ҷавон. Ниҳоят тез омадааст, ба суръати аз сад баланд. Худашон духтарҳо маст, магнитофон бетаҷриба, мошин безабон аст, лекин меъёр дорад. Нафаси чуқур кашида гуфт милисаи шоҳбуруд. Се нафари дигар ҳам сахт маҷрӯҳ шуданд. Беҷогардӣ, нопокӣ фалокатро пеш меорад. Духтарҳо низ ҳамкурсҳои шумоанд? Кунҷковӣ кард ҷавон, вале касе ба ӯ ҷавоб надод. Ҳамаашро аз табобатхона фаҳмидан мумкин. Гапро кӯтоҳ кард милисаи шофбуруд. Ба сӯи шаҳр баргаштем. Дар сояи дарахтони табобатхона марди таҳамтане ба обу тоби сурхинарӯй, падари Қайс буд, ки дар даст Як кисаи пиҷак бо салобат ин тараф, он тараф қадам зада, ба се марди каллаҷунбони атрофаш, ки зоҳиран худро беҳад ғамгину мусибатзоем мегуфт: «Худаш зинда мондааст, давлати калон. Мошин кирои гап не, боз наваша аз ин беҳтараша мегирем. Рафиқаш ҷавонмард шудааст. Ҳа, насиби зиндагӣ то ҳамин рӯз будааст». Луқма партофт қадари қайс ва паси гардани ғафсаша гӯё ки равған молда бошад, дар шӯълаи офтоб яътироз мекард, кафмолкунон эълон кард: «Бахту насиба бинед, ки кай вай мошин ҳай мекардааст». Назокат, ки карахту бемадор буд, рост меистод, чашмони ҳаросони пурандошу пӯшида як ток кон хӯрд. Раҳматшоҳ рамузгирона худро ба тарафи ӯ афканд ва аз китфонаш бародарвор дошт, ки наафтад. Духтарак оҳиста нолаи баровард ва аз он фиғонашро касе нашунавад. Сарҳисобамон гум. Чанде болои сари онҳо рост додем. Аз чашмони зебои Насокат қатра қатра ашк таровида, рӯй рӯи рухсории зоҳиртобаш лағжида, ба доманаш мечакидааст. Ӯ мисли одами захмӣ нолишкунон бо овози ларзон як гапро такрор мекард: «Номард, маро мобайни пар партофтӣ. Ҳавою ҳаваси мошин охири охирон сарата хӯрд». Хайрият, дар ҳамин лаҳза аз куҷое Гулсоро пайдо шуд. Вай Назокатро ба оғӯш кашида хезонд ва ба гӯшаи чизе гуфта сӯи дарахтзор бурд. Раҳматшоҳ қоматашро бардошта нафаси чуқур кашид ва чашмони ҳалқаи обашро аз мо пинҳонӣ бо дастрӯмол пок кард. Рӯзи дигар, чиллаи тобистон, Раҳимбекро ба деҳа гусалондем. Дар маросими дафн танҳо Назокату Латофат иштирок надоштанд. Шабонгаҳ Назокат сахт бемор шуд ва мошини ёри таъҷилӣ ӯро ба беморхона бурд. Аз рӯи гуфтаҳо ва пой ва дасту қабурғои Латофат ҳам шикастаанд ва ӯ ҳамроҳи дугонааш дар палати шафати Қайс мехобидааст. Аз ин дили касе насӯхт. Гӯё ҳамаи ин пешомадро медонистанд, балки чашмдор буданд. Ҳамон бегоҳ боз Насиму Раҳматшоҳро ба милиса ҷеғ заданд. «Ҳамаш ҳамин?» — ҳайратомез пурсид муфаттиш, ки либосҳои нимдошту обшуста чашм намеканд. «Ҳа», — шармгирона пишироз зад Насим ва табассум кард. «Либосҳои кироя ҳам не, ба чӣ мақсад онҳоро дузда бошад?» — хаёломез пурсид муфаттиш. «Инро дузд медонад». Киф дар ҳам кашид. «Дуздро ёфтед?» «Ёфтем». «Куҷо мегурезад? Муштоқи дидораш бошед, ҳозир меорандаш. Шояд ошно ё шинос бошед». Ӯ аз ҷояш нишаст ва тугмаро пахш кард ва ба воситаи баландгӯяк навбатдор амр кард, ки Исҳоқовро наздаш биёранд. Нафасҳо ба дарун зад. Хомӯшӣ ба миён омад, хомӯшии вазнин. Дили ман Насиму Раҳматшоҳро намедонам, дар қафаси сина мисли гунҷишкбача парпарак мекард. Охир бори аввал бо дузд рӯбарӯ мешавем. Кӣ бошад? Ногоҳ дар кушода шуд. Аввал қадами лайс тарошида, сипас рӯи пурмӯй ва пайкари кӯтоҳи шиносе, ки аз он гарданаш занҷир баста кашола мекард бошад, пушт ба даст ба хона ворид шуд. Карах шудам. Дар рӯ бароям шиноси дерина Пакана сархам меистод ва таги абрӯонаш гоҳ-гоҳ нигоҳи сард ва кинаворашро кач кач ба мо меафканд. Муфаттиш рухсатӣ рафтан дод ва мандона ба Насим нигоҳ карду пурсид: «Ӯро шинохтӣ?» «Ҳа», — оҳиста ҷавоб дод Насим ва табассум кард. «Якду маротиба ба хаёлам дар хобгоҳ дида будам. Меҳмон буд, лекин ҳеҷ гумон надоштам, ки аз дасташ дуздиам меояд. Акнун меҳмон будааст». «Меҳмони мост», — гуфт милиса. «Моро берун берунаш аллою дарунаш одама дарунаш гуфтаанд». Ӯ баргашта ба нафрат ба қаъри чашмони Пакана нигарист. «Ана ҳамин хел ба ҷӯраҳоят якяк шинос мешавӣ. Аблаҳ, хабис». Наъраи Раҳматшоҳ овози муфаттишро якбора пахш кард. Ӯ чанг зада либосҳои ғиҷими Насимро бардошт ва ба рӯи Пакана гуфт: «Ифлос, ноодам, мурдор». Милисии ҷавон шитобон ба куҷра даромад. Муфаттиш ва Насим Раҳматшоҳро ором карданд. Пайкари ӯ дарақ дарақ меларзид. «Моне дадабашро диҳам, ҳаромӣ, чизи дигар наёфтӣ, ки либосҳои кӯҳнаро дуздидӣ?» «Бас», — паси мез гузашта ҳукм кард муфаттиш. «Якбора хуруси ҷангарӣ шудӣ чӣ?» Раҳматшоҳ магар акнун ба худ омад, ки гунаҳкорона сар хам кард ва ӯ пурсид: «Адаби ин авбоши гурезаро қонун медиҳад. Ин бадбахт танҳо нест, ошноҳо, ҳамкосаҳо дорад. Бояд гуноҳи инҳоро шутур бардошта наметавонад. Дар Бам дар ҷои роҳзанию одамкушӣ, дар Тошканд ғоратгарӣ, дар ин ҷо хасдуздӣ. Боз ба рӯяш аз пӯстак ниқоб кашидааст, ин ки нашиносанд». Пас аз андак муфаттиш ману Раҳматшоҳро ҷавоб дод: «Хайрият, ба даст афтодааст», — дар берун гуфт Раҳматшоҳ. «Кофтанда, офарин, дилам сабук шуд. Бобои занбур ҳам хурсанд мешавад». Ман аз паси Раҳматшоҳ, ки дар кӯча бо ҳамроҳаш эътибор надода тез меравад, хомӯшу пурхаёл қадам мениҳодам. Аз чӣ бошад, сарам ғуввос мезанад. Бобои занбур мегӯяд, ки агар ман калони шаҳр мебудам, аввал дар кӯчаҳои доники офтобпараст фурӯхтану шикастан, баъд тахтахи қуввасанҷро манъ мекардам. Яке кӯчаҳоро ифлос мекунад, дигаре гӯши мардумро мехарошад ва асабҳо мерасад. Ҷӯраи Раҳимбек буд. Овози Раҳматшоҳ Ҳам ба ин хел одамони бехосияту сагҳои дайду ошноӣ кардан баробар аст. Ман дам назадам, нафаси осуда кашида ба осмони беканор, вале ғуборолуди шаҳр назар афкандам. Боби 14. Бобои занбур мегӯяд, ки инсон то пешпо нахӯрад, чашмаш кушода намешавад, вале кам аст одаме, ки пешпо хӯраду солим монад. Қайс пешпо хӯрд, аз пои чапаш маҳрум шуд. Ҳоли Латофат ҳам хуб нест. Духтурҳо ҷарроҳӣ карда, ду қабурғаашро бурида пафтанд. Вай ҳам як умр азоб мекашад. Вале Раҳимбек аз олам гузашту дар дили падару модар ва ҳатто Назокат доғу дард монд. Духтарҳои ҳамдарсамон бо навбат ҳар рӯз ӯро хабар мегиранд. Аҳволаш бад, кӯдаки норасида таваллуд кардааст. Ҳамааш аз касофати арақ, мошин, ҳавобаландӣ, мудом мегӯяд Раҳматшоҳ. Ҳуш ёди Раҳматӣ танҳо ба мошину сару либос ва магнитофон банд буд. Ба одамҳои кӯчагӣ мегашт. Пакана ҳам ба фармуди вай либосҳои Насимро дуздидааст. Аз чӣ бошад? Раҳматшоҳ якбора хашмгин шуд. Агар қонун ба ихтиёри ман мебуд, аввал падари Қайс, баъд худаш, сипас Латофату дугонаашро ҷазо медодам. Муаллимҳо ҳам гунаҳкоранд. Ҳамшаҳрӣ, декан, сардори гурӯҳ гуфта танобашро накашиданд. Акнун баъди он ки об аз сар гузашт, маҷлис оростану моро таъкид, дуғу пӯписа кардан чӣ суд? Насим дар ин хусус лаб намекушояд. Вай гӯё чизеро гум карда бошад, доимо хаёлӣ мегардад. Суҳроб ба ӯ ишоракунон мегӯяд, ки ин писари раис аз кӯчаи одамгарӣ нагузаштааст, сангдил аст. Вагарна чаро Латофату Қайсро боре хабар намегирад? Барои сару либоси кӯҳнааш як ҷавонмардро ба суд дошт, бадном кард. Ҳамин хел соли аввали таҳсил ба охир расид. Аммо дар дилҳо андешаву хаёлҳои мухталиф гузашт. Охир пеш аз сафар рӯй додани воқеаи мудҳиш ҳамаро ба таҳлука андохт. Дар як сол се нафар аз саф баромад. Кӣ медонад, солҳои оянда боз чӣ мешавад? Як рӯз пеш аз сафар хонаи амакам рафтам, ки хайрухуш кунаму китобу дафтар ва либосҳоямро он ҷо гузорам. Насимро ҳам даъват кардам. Розӣ шуд, балки шод гашт. Кайҳо боз деҳа нарафтаам, гуфт ӯ табассумкунон. Бӯи хок, хору хаси деҳа аз ҳама чиз нағз. Ту дар умрат алаф даридаӣ, подабонӣ кардаӣ? Кӯдаквор шод гашта пурсид ӯ. Ҳа, лекин вақти гармо алафдаривиро подабонӣ бисёр кори мушкил аст. Аз тасфи ҳаво, хоку чанг халқи одам тароша бар ин хуш шуда, ҷон ба лаб меояд, гуфтам ман ва якбора пурсидам: чаро ту деҳа намеравӣ? Поям намекашад, ҷавоб дод Насим ва ба рӯи ман нигариста маънидорона хандид. Ман худро андаке гум карда ранҷишомез гуфтам: чӣ ба механдӣ? Ба гапи бемантиқи худам ошно. Кушодадилона гуфт ӯ: ҳам деҳаро ёд мекунӣ ва ҳам поят намекашад, ки равӣ. Хай, магар ин аҷиб нест? Ман дам ба дарун задам, вале хаёлам боз ба сӯи падари Насим парвоз кард. Раиси худхоҳ, мутакаббир, сангдил будааст, гуфтам дар дил. Падари мӯйсафеди ман ду бор омада хабар гирифта тавонисту. Боз мошини хизматрасон дорад, сарвари як колхоз. Аз афташ вай танҳо мансабу корҳои хоҷагиро фикр мекунад, парвои фарзанд надорад. Кӣ медонад, шояд аз ин муғамбир ҳам гуноҳи азиме гузашта бошад. Ё фарзанд ҳам бисёр шавад, хор мешудааст. Ба ҳар ҳол сирре ниҳон аст. Кӯдакҳои амакам моро назди дарвоза бо даводаву ҳангома пешвоз гирифта, ба гарданам овезон шуданд. Модарашон аз ин манзара ба ваҷд омада, табассумкунон гила оғозид: ҳар рӯз чашми бачаҳо ба роҳат чор, ки кай меоӣ? Ту назарбаланд шудӣ, дигар ба ёдат намерасем. Вақти сархорӣ набуд, имтиҳон супордем, худсафедкунон гуфтам ман ва аз кисам саққич бароварда ба кӯдакҳо додам. Онҳо аз шодӣ қат-қат парида печи коғазҳои саққичро кушоданд. Мефаҳмам. Хайр, имтиҳонҳоро чӣ хел супоридӣ? Рӯи кат якандоз густурда пурсид ӯ. Баъд не, паси сар хорида гуфтам ва ба Насим ишоракунон афзудам: Насим ҳамаашро аъло супорид. Ана ин гапи дигар, муборак бошад. Насим изо кашида дар сари сӯзан нишастагӣ бар ин бесаранҷом шуд. Магар янгам инро пай бурд, ки ҷилави суханро сӯи ман тофт. Мо аз ту, додар, куртаву ҷома, молу сарват талаб надорем. Нағз хониву ба маънӣ гардӣ, сарамон ба осмон мерасад. Дастархонро густурда гуфт ӯ: чой нӯшед, амакат ҳозир меояд. Амакам хушҳол баргашт. Маълум ки имрӯз ягон кори аҷоиб кардааст, ё ягон одами хуберо дидааст, ё шогирдонаш ба саволҳояш нағз ҷавоб доданд. Вай ҳамин хел феъл дорад. Махсусан рӯзе ки шогирдонаш ба дарсу саволҳояш кун ҷавоб диҳанд, Аз худ норозӣ, дилгир мешавад. Нағз тайёрӣ набинанд, зарари худашон, чун амакам аз таҳсили сусти хонандаҳо шиква оғоз мегӯяд баъзе ҳамкасбҳои фориғболаш. Барои ҳамин ҳам дилатро хун мекунӣ. Домулло, сустии хонанда нишонаи сустии мо муаллимон аст, бо заҳрханда посух медиҳад амакам. Обро лой карда моҳӣ гирифтан дар соҳаи мактабу маориф ба ватан, ба миллат зарар дорад. Агар мо ҳалол кор кунем, хонанда доно мешавад. Хайр, кӣ пеши роҳатро гирифтааст? Пичингомез мепурсанд онҳо ва механданд, зеро амакам аз ин гап даме мулзам мемонад. Аммо дар он ҳолат ҳам нигоҳи тезу ришханди ӯ ба дилу ҷигари онҳо мисли ханҷар мехалад. Ҳа, ҳоло амакам ниҳоят шод менамуд. Ин ҳолати ӯ магар завҷаашро ба ҳайрат гузошт, ки шӯхиомез пурсид: «Усторо ёфтӣ?» «Не», гуфт амакам хушҳолона, бо мо вохӯрӣ карду боз луқма партофт. «Мулло Наим, роҳи хонаро чӣ хел ёфтӣ? Ё ин меҳмон туро овард?» Ман фурсати лабкушоӣ наёфтам, зеро завҷааш дарҳол бедимоғ ғурғур кард: «Ҳамин хел хурсанд ба ҳавлӣ даромадӣ, ки гумон кардам, усторо ҳамроҳат овардӣ. Як корра ба субут расонда наметавонӣ, а?» Аз Новосибирск барқия гирифтам, лаби кат амонат нишаста, нафасашро рост карда гуфт амакам. «Ана, бигир, худат хон». Ӯ коғазпораро ба ҳамсараш доду овозаш саршори ифтихор баромад: «Низом рисолаи докториро ҳимоя кардааст. Наход?» Ҳамсараш коғазро ба чашмонаш наздик оварду кӯдаквор шод шуд: «Муборак бошад! Хайрият, ранҷу меҳнаташ самара додааст. Табрикаш бикун. Ҳа, камтар пул ҳам фирист, шояд лозим шавад. Аз дӯст ёд гуфтанд, меҳнати ҳалол ҳеҷ гоҳ намесӯзад. Дилам аз ӯ пур буд. Худаш ҳам пок, ҳам бепадару модар, пуштибонаш донишу заҳмат», гуфт амакам ва аз ғояти шодӣ барқияро гаштаю баргашта мехонд. «Ман ана ҳамин хел бачаҳоро дӯст медорам». Дидам, ки Насим табассум карда, ноаён, вале ба меҳр ба амакам нигарист. Дилам аз ин манзара об хӯрд. Бобои Занбур маътали гуселондани мо будааст. Ӯ ба асояш такякунон дар ҳавлии хобгоҳ моро пешвоз гирифт ва ба кӯлвору ҷамадонҳоямон майндорона нигарист. Насим сару гардани Симакро, ки ду қадам дуртар аз мӯйсафед истода, дум меликонд ва чашмони хаставу пурандӯҳашро аз мо намеканд, силакунон гуфт: «Хайр, бобо, аз он ҷо бароят чӣ биёрам?» «Тани сиҳати худатро биёр, писара», андешаманд гуфт мӯйсафед. «Ҳамин барои ман бас аст». «Писари раис», овози Суҳроб сухани бобои Занбурро бурид, «Симакро ҳамроҳат бигир. Он ҷо бесаг зиқ мешавӣ». Табассуми дардомезе гирди лабони Насим печид. Вай даме пешониашро палмосида, сипас кӯлвор ба пушт партофт ва чизе гуфтанӣ буд, ки овози ларзон, бо ғазаб моили бобои Занбур ба гӯш расид: «Аз ҳамроҳи бемаънӣ саги вафодор беҳ, писар». Шомгоҳон, вақте ки байни киштзорон, талу теппаҳои сердолу дарахт гузашта ба Ёқунҷ расидем, аллакай аз чанги хезондани пода болои деҳаро ғубори дудолуди тунук фаро гирифта буд ва қариб аз ҳамаи ҳавлиҳо маосу баоси гову гӯсола, бузу гӯсфанд, чақидани саг ба фазо мепечид. Ин ҳангома нисбат ба овозҳои якранги нақлиёти шаҳр ба гӯш фораму пурнавозиш мерасид. Гӯё дар домони зарҳалини шафақ, сар-сари ёлаи поини деҳа саворае аспро маҳмез зада, ҳайёҳӯйкунон чор ҷавонаро пешандоз карда поин мехамбид. Садои сумҳои аспи ӯ дар деҳа ғулғула андохта, шаҳомати шомгоҳонро меафзуд. Дар пайроҳии каҷмакаҷу борики кӯҳдоман, ки дар матои сиёҳфоми шом мисли риштаи сафедтоби сарорез афтода аранге ба чашм мерасид, суроби зане намоён шуд. Ӯ аз гӯши гӯсолае дошта сарнишеб меомад. Ана ҳамин вақт баробари аз паси қуллаҳои дуродур намоён шудани моҳи шомхӯрда, аз кадом пушти ёлае овози пиронаи мандоғгӯӣ дар фазои нилӣ паҳн шуд: «Ин моҳа бубин, ки мерава лаблаби ҷар, ай шӯълаи рӯи пора шудай дилу ҷигар. Дар саргаҳи девлохҳо дарав мекунеме, эй ёри азиз, биё, бигир ай мо хабар. Ҳе аъло, ҳе аъло, ёре, ман доғам ё дӯст?» Ва ба ин овози ширадору хобовари мардонаву занонаи дастаи мандоғгӯйҳо баъдтар танҳо аллаи модаре ҷӯр гашт. Деҳаро хомӯшии хаёловар фаро гирифт ва дар кулбаҳо, ки дар домони теппа болои ҳам қомат афрохтанд, ягон ягон чароғҳо фурӯзон гаштанд. Мо гулхан афрӯхта, рӯи шоҳсуфраи таги чанори сершоху барг рахти хоб густурдем. Ҳама хаста будем ва рӯи бистар ёзида, ба гунбази нилини осмон, ки ситораҳо ягон ягон ба домани он гул мепартофтанд, хаёломез менигаристанд. Насим ноаён бархоста, сӯи теппаи болои деҳа равон шуд. Садои зери пояш чарс чарс шикастани коҳу хаси хушк то аз чашм пинҳон шудани суробаш ба гӯш расид. Куҷо рафт, кай омад, намедонам. Ба ҳар ҳол, деҳа бо ҳамин манзараҳои аҷоибаш дар ёд монд. Саҳар бо ранги дигар оғоз ёфт. Аз байни фарёдҳои гуногун овози гӯшхароше, шояд ғиреви роҳбаре буд, ҳамаро аз хоби ширин бедор кард. Бачаҳо, ки рӯи катҳои сафарӣ ғунча шуда, кампарро ба бадан печонида бароҳат хоб буданд, пайи ҳам аз болиш сар бардошта, аввал ба осмони лоҷувардӣ, баъд ба деҳаву кӯҳсори сердолу дарахт, сипас ба уфуқи лоларанг нигаристанд. Ҳоло офтоб набаромадааст ку, ғурид Ҳикмати ландаҳур ва кампарро боз болои сараш кашид. Ин ҷо хонаи очет не, ки то нисфирӯзӣ бихобӣ, хамёзакашон луқма партофт Суҳроб. Сардори гурӯҳи мо аз бистар ҷаста, ба Ҳикмат дарафтод. Хез, ландаҳур, ки қабурғаҳоятро мешканам. Ҳарду шӯхӣ ба шӯхӣ хеле кашокаш ва мушткӯбӣ карданд. Бас, ҳушёр шудам, ҳашҳашкунон, нафаскашон гуфт Ҳикмат ва лаби кат амонат нишасту якбора нидо кард: Ӯ писари раис нест-ку, куҷо ғайб зада бошад? Ба самовар алаф мондасте, таҳсиномез гуфт Ҳикмат. Нигоҳи ман аз рӯи бистари ғиҷими Насим лағжида ба самовар, ки дуди нафисаш ба маром баромада, дар васати осмони нилӣ нопадид мешуд, ва ба бомҳои деҳа, ки гӯё ба гилемҳои ранга зангору сиёҳтоб пӯшонида шуда буданд, бархӯрд. Ва акнун ҳис кардам, ки ба насими саҳарӣ як бӯи хуши тамоман ношинос, бӯи себ, зира ва боз кадом як гиёҳҳои кӯҳӣ омезиш ёфта, ба машомам мерасад. Ана пиразане ба як даст аз лаби табақи тори сараш ва бо дасти дигар аз чӯбҳои зина дошта, ба фурҷа болои бом баромад. Ӯ меваҳои табақро дар гӯшаи холии бом рехта, сипас сари по нишаста, ғулингҳои нимхушкро бо панҷаҳояш рӯйгардон кард. Ин манзара модарамро пеши назарам оварду дилам гум зада рафт, ноаён сӯхт. Охир ӯ ҳам пир шудааст. Нигоҳам аз пиразани болои бом лағжида, ба теппа ва домании кӯҳҳои сабзфом барфӯхт. Хело дур, дар як боргоҳ, ки он ҷоро нурҳои офтоб аллакай мунаввар карда буданд, суроби Насим ва зане ба чашм афтод. Насим бо қомати хам алаф медаравид. Дами ҳилолмонанди доси ӯ гоҳ гоҳ дар шӯълаи офтоб медурахшид. Зан аз вай дуртар рӯи дарзе нишаста, ба поин, кӣ медонад, шояд ба мо менигарист. Ӯҳ, писари раиса бинед, бачаҳо, ногоҳ хитоб кардам ман. Алаф медаравад. Ҳо, ана. Бачаҳо, ки саргарми варзиш буданд, лаҳзае ором истода, ба сӯи кӯҳдоман чашм давонданд. Аллакай очахон ёфтааст ку, истеҳзоомез хандида гуфт Суҳроб ва дасти чапашро қатъ карда, бо дасти рост ба бозуи барҷаста ва зоҳиран ба қувваташ муште фароварду неш зад. Ин бачаи раис як умр нони муфту ҷойи гарм меҷӯяд. Вақти нонушта Насим баргашт. Ниҳоят хушҳол буд. Очата ёфтӣ, а? Бо пишхан пурсид Суҳроб. Ҳа, кампири аҷоибе будааст, бо табассум ҷавоб дод Насим ва дар паҳлӯи ман ҷой гирифт. Панҷаи дасти чапаш аз шираи алаф сабзтоб шуда буд ва аз сару либоси шабнамолудаш бӯи анбарини коҳ ба машомам мерасид. Кайҳо боз алаф надаравида будам, кайф кардам, гуфт ӯ маънидорона ва афзуд: Дар ҳар ҷо падару модар ёфтан ҳам ҳунару давлат аст, махсусан барои писари раис, пичинг зад Суҳроб. Раис фаровон ошно, ҳар кас писари раис намешавад ку. Писари раису дар орзуи нони дигарон. Оҳо, хайрият, то ҳол нони туро нахӯрдам. Бо ханда, лекин тунд ҷавоб гардонд Насим ва дар лабонаш табассуми талхе нақш баст. Дилат ҳатто барои нони мардум тангӣ мекунада? Дар авҷи ин баҳс Латифи муҳандис, марди сурхинарӯи газгӯшти баландболо, ки бегоҳ моро пешвоз гирифта буд, дар даст дастархон ва косаи коғазпеч омаду гаппаронии Суҳробу Насим хотима ёфт. Вай дастархону косаро байни давра ниҳода, баъд салому алейк карда пурсид: «Чӣ ҳол доред, шербачаҳо? Нағз бароҳат хобидед? Хоку ҳавои ҷои мо сабук аст, одам барра бар ин мехобад». «Ташаккур, бад не, ака», ҷавоб дод Ҳикмат ва дастархонро кушода, коғаз аз рӯи коса бардошта нидо кард: «Эҳа, фатирро бинеду, лолабарг бар ин сурх, боз гарм. Ана ин асали покиза, мисли оби тилло». Акаи Латиф аз ин таърифҳо магар хиҷолат кашид, ки сурфида қаноатманд овоз баровард: «Нағз хобида бошед, мо хурсанд, ғайр аз доду фарёди ҳамон раис». Ҳикмат фатиреро поракунон баргашта ба дунгии саргаҳи деҳа, ки болои он марди ҳайкалвор рост истода, бо овози баланд номҳои зану мардро гирифта, як дасташро мисли шоф ба ҳар тараф алвон дода, суханҳои тунд мегуфт, ишора кард. Ҳамааш муддаои дил. «Аз хоб нофорат кард?» ба шакарханд пурсид акаи Латиф ва чашмонаш дурахшиданд. «Вай раис не, бригадир аст, додар, вазифааш ҳамин. 2-се рӯз баъд одат мекунед. Валлоҳ, овозаш дар гӯши мо мардум ҷиғи хурӯс бар ин форам мерасад. Худаш ҳам баробари хурӯсҳо доду фарёдро сар мекардааст. Луқма партофт касе. Ҳа, лекин одами хуб аст. Кадом рӯзе овоз набарорад, дар назари мо деҳа холӣ бар ин метобад», гуфт акаи Латиф ва гапро дигар сӯй кашид. «Шуморо ба ҷои кор шинос кунам гуфтам». Баъди таътил аз паи наҳри Камоб гузашта, ба роҳи Морпечи боло баромадем. Дар паси боғзору шафати деҳа, дар ҳамвории 10 иморати нимбуд қомат афрохта буд. «Вазифаи шумо, шербачаҳо, гуфт амаки Латиф, ҳамин иморатҳо бо навбат андова, регмол, сафед ва агар фурсат расад, бо дару тирезаҳо ранг молидан аст. Он қадар кори мушкил набудааст ку», ҳавои даҳан кард Суҳроб. «10 рӯз баъд бекор мемондаем». «Кошки гуфти шумо шавад», хандон хандон гуфт акаи Латиф. «Зиёфати соҳиби хонаҳоро бо ҳам вом мехӯрем. Кайҳо кӯчиданианд? Зимистон хонаҳояшонро тарма пахш карда буд». Ӯ каме ба хаёл рафт, сипас афзуд: «Лекин обро надида мӯза накашед. То охир ҳам буд кунед, мо хурсанд. Дар назари аввал кори осон менамояд. Хайр, шумо ҷавон, серғайраттар. Устоҳои совхоз ба пӯшондани биноҳо фурсат ёфтанду бас, кори хоҷагӣ зиёд, таъмири ферма, ғаллаву алафдаравӣ». Бачаҳо дасту остин барзада, ба ҳавас ба кор часпиданд. Қисме лой мехобондем, дигаре андова мекардем. Дар 2 ҳафта шаш хонаро омода кардем. Акаи Латиф инро муваффақият ҳисобида хурсанд шуд. Рӯзи якшанбе ба ногоҳ акаи Абдухолиқ маро хабаргирӣ омад. Ба ростӣ, аз шодӣ ва ифтихор сарам ба осмон расид. Вай назди бачаҳо маро ба оғӯш кашид, аз буни гарданам бӯсид, сипас ба дӯстонам гарму ҷӯшон вохӯрӣ ва пурсупос кард: «Ахмақ, чӣ ба хона нарафтӣ? Кор бисёр буд. Мӯйсафеду кампира ба ташвиш монондӣ. Ба худо, очам гӯшу майнама хӯрд. Шабу саҳар оби чашм рехта мегӯяд, ки рафта бачаама хабар бигир, ғариб чӣ ҳол дорад», коҳишомез гуфт ӯ ва ба қаду қомати ман бо меҳр нигаристу хандид. «Ту бошӣ, бепарво гаштаӣ. Хайр, ин ҳам нағз. Падару модар ҳама сиҳату саломат, кӯдакҳо ёдат карданд». Ӯ акнун ба бачаҳо рӯй оварда, лутфомез афзуд: «Худо ки диҳад, намепурсад бачаи кистӣ. Аз роҳ чор кабчӯҷа доштам». Аз ин гап дили ман тақ кашида рафт. Моҷарои кабкро ба хотирам овард ва ба акаи Абдухолиқ норозиёна менигаристам. Ӯ зоҳиран тағйир ёфтааст, андак фармбе шуда, дандонҳояшро саросар тиллоӣ кардааст. Фарбеҳу дандонҳои тилло ба назарам ба ӯ шукӯҳе набахшидаанд. «Очаам барояд савғот фиристод», гуфт ӯ ва рафта аз мошин як бастаро оварда ба ман дод. Аз ин ҳам мамнун гаштам. Охир ҳозир ба бачаҳо нону кулчаҳои пухтаи модарамро мехӯрем. Дар хаёли ман ҳеҷ кас мисли модарам нону кулчаи зебо ва хушлаззат пухта наметавонад. «Ман бармегардам, вақт кам», гуфт хаёломез акаи Абдухолиқ ва аввал бо бачаҳо, баъд ба ман хайру хуш кард. То пеши мошин гарангогаранг аз пасаш рафтам. Ба паси рул нишаст, мошинро каме ронду якбора боздошт ва аз кисаи сари синааш чанд сом бароварда, сӯям дароз кард: «Бигир, мабодо бепул бошӣ». Ман мисли каси мехкӯб шуда аз ҷоям наҷунбидам. «Пул дорам», гуфтам оҳиста. «Кам аст». Ҳазломез пурсид акаи Абдухолиқ ва хандид. Ӯ аз кисаи чапаш 10 сомиро бароварда, ба пулҳо зам карду гуфт: «Аз ин як тин зиёдат намедиҳам. Бигир, пул қуввати дил аст». Аз чӣ бошад, ки дар дилам боз ҳамон алами кӯҳна ба ҷош омад. Ман борҳо ба худ қасам хӯрдам, ки ҳеҷ гоҳ аз дасти акаи Абдухолиқ пул намегирам, худамро назди ӯ забонкӯтаҳ намекунам. Лозим нест. Шояд овозам ларзид, зеро ҳам хашм, ҳам алам дошт. «Ахмақ, ҳоло ҳам бачаӣ», хандида гуфт акаи Абдухолиқ ва газро пахш кард. Мошин бо шаст такон хӯрда, хоку чангро ба ҳаво бардошт. Ман бедимоғ лаҳзае рост дода аз паси ӯ нигаристам. Диламро ба ҷои шодӣ акнун андӯҳи гароне фаро гирифт. Худамро маломат кардам. Охир нагуфтам, ки ба падару модарам салом расонад. «Кӣ буд?» пурсид акаи Латиф. «Бародарам», пичирос задам ва рӯямро дигар сӯ тофтам, то ҳоли табоҳамро пай набарад. «Ҳа, бародар қаноти одам аст», маънидорона гуфт ӯ. Ҳамон рӯз воқеаи ғалатие рӯй дод. Баъди хӯроки пешин дуртар аз дойхона, дар сояи бинои шашум сарҷамъ нишаста дам мегирифтем. «Ҷӯшу хурӯши ҷавононаатон маълум нест, шербачаҳо», ногоҳ овоз баровард акаи Латиф. «Чӣ ба?» пурсид Суҳроб. «Ягон бозию хурсандӣ намекунед. Мӯйсафедҳо баре мудом хомӯш нишастаед». «Масалан, чӣ хел бозӣ?» «Сурудхонӣ, рақс, гӯштӣ». Ҳикмати ландаҳур дарҳол ба майдон баромад. Акаи Латиф довар шуд. Ҳикмат чор кас, аз ҷумла маро ҳам, мағлуб кард. Ҳаллукпечонӣ ва ҳиллаву ҳунари гӯштингиро хуб медонистааст. Навбати Суҳроб расид. Вай ду пояшро ба як мӯза монда талаб кард, ки танҳо бо писари раис Насим гӯштин гирифтан мехоҳад. Насим ноилоҷ розӣ шуд. «Писари раис, огоҳат мекунам, бо ман ҳазл накун», ҳавобаландона гуфт Суҳроб, «сахт меафтонам». «Ҳеҷ гап не», гирдгирди майдон гашта табассумкунон посух дод Насим. «Афтонӣ замин мебардорад». Ҳарду ба ҳам дарафтоданд ва хеле зӯразмоӣ карданд. Ба ногоҳ Насим ҳаллук андохта, Суҳробу сари савҷӣ бардошта, озод ба замин хобонд. «Ин ҳисоб не, аз нав», асабиёна моҷаро бардошт Суҳроб. «Шарти қозӣ се маротиба». Боз фурсате чанд андарафт карданд. Касе ғолиб набаромад. Ҷудо шуданд. Лекин ба ҳама аён буд, ки Насим тамоми қувваташро сарф намекунад. «Ихтисоси ман бокс», ҳашҳашкунон гуфт Суҳроб ва бозувонашро қатъ карда, ба акаи Латиф намоиш дод. «Даста бинед, санг бар ин сахт. Ман ҳиллаҳои гӯштиро намедонам». Ӯ довталабона ба Насим, ки сатилеро чаппа монда, болои он амонат менишаст, назаре афканд. «Дилу гурда бошӣ, марҳамат, мушткӯбӣ». «Бас, бачаҳо», завқкунон гуфт акаи Латиф. «Бозӣ хуб мегӯянд, лекин ба ҷанг печад номатлуб». «Не, истироҳат диҳ», луқма партофт Суҳроб. «Касе хафа шавад, номард». Насим ҳарчанд баҳона овард, ки аз ҳунари бокс пиёда аст, наметавонад. Ҳикмати ландаҳур ӯро ба майдон кашонд. Суҳроб муштҳояшро пеши даҳону бинияш дошта, давида дар рӯ ба рӯи Насим ҳозир шуд ва мисли хуруси ҷангара боло боло парида, гоҳ гоҳ пайд ёфта, ба пешонӣ ва ду бари рӯи ӯ зарба мезаду доду ғиреви ҳангоматалабҳо мебаромад. Як зарби сахти Суҳроб ба даҳони Насим бархӯрд ва аз кунҷи лаби ӯ хун шорид. «Бозӣ хунук нашав, додар», бо овози баланд гуфт акаи Латиф ба Суҳроб. «Ин ҷанг не, бозӣ аст». Насим дар ҳамин ҳолатам бо табассум ба қаъри чашмони Суҳроб нигарист. Ӯ акнун нописандона муштҳояшро аз таги бинӣ ва фуки Насим мегузаронду ба ӯ писхан мезад: «Ман ба ту Раҳимбек не, каллапоча мекунам. Ана ҳамин хел дар пеши поям рақс накуну рӯзата бин. О, писари раис, ақаллан ба дастҳоят даҳону биниятро муҳофизат бикун», ҷонсарак дод мезад Ҳикмат. «Охир лабу рӯят расво шуд ку». Боз чанд мушти обдори дигар ба рӯи пешонии Насим бархӯрд. Ӯ ҳатто хунеро, ки мисли риштаи сурх аз кунҷи лаб то фукаш хамида буд, пок намекард ва ҳамон табассуми азалӣ аз лабонаш дур намешуд. Ман дам ба дарун зада ба Насим менигаристам. Дилам ба ҳолаш месӯхт. «Беҳунар, чӣ ба майдон баромадӣ? Худатро масхара кардӣ», дар дилам ӯро мазаммат кардам. Ҳамин дам аз байни лабҳои хунолуди Насим сафи дандонҳои шир бар ин сафедидаш намоён шуда дурахшидану дасти чапаш аз пеши рӯи Сурхоб ба ҳаво хест ва мушти дигари росташ барқвор тарафи ӯ рафт. Садои сахте баромаду ҳама лаҳзае дам ба дарун заданд. Суҳроб ноҳамвор се қадам ба қафо рафт, сипас мувозинаташро гум карда, монанди одами маст калавида калавида сарорез ба лойхона афтод. Ҳикмат ҷонҳавлӣ аз пасаш парида ӯро бардошт. Даҳону бинӣ, чашм ва сару рӯи сараш Гӯшҳояш то гарданаш оғуштаи лой буд. Ҳисоб баробар шуд. Хандон хандон луқма партофт акаи Латиф ва аз таги каши Суҳроб дошта ӯро сӯи ҷӯйбор кашонд. Э, ҷонта гардаме, хитоб кард Ҳикмат ва Насимро ба оғӯш кашид. Акнун нону оши хӯрдаат ҳалол шуд. Баъди ин воқеа Суҳроб қасамро шикаст, бо Насим қаҳрӣ шуд. Вай акнун ҳар қадами ӯро бо диққату дақиқаву соаташ ба ҳисоб мегирифт. Дар пасаш бо кину қудурат таҳдидомез меғурид. Дидед, писари раис инҷо мардикорӣ омадааст. Душанбе равем, хокашро мебезам. Воқеан, хислату рафторҳои Насим ҳам касро ба доми ҳайрат, ҳатто шубҳа мегузорад. Вай бо ҳамдарсон якранг, гӯё аз ночор муомила мекунад, аммо ба хурду калони ин деҳа дарҳол мисли гӯшту нохун пайванд мешавад. Ҳар бегоҳ ва рӯзҳои истироҳат бачаҳо лаби дайро фаромада оббозӣ ва моҳигирӣ мекунанд, вале ӯ бо одамон коҳдаравӣ ё мевачинӣ меравад, ё рафта ба ҳашари лойкорон мепайвандад ва ё китобу маҷаллае дар даст ноаён ба ягон ҷои хилвати лаби рӯд роҳ пеш мегирад. Дирӯз хонаи даҳумро ҳам сафед кардем. Суҳроб аз ғояти хурсандӣ кӯлоҳи хасианашро чанд карат ба ҳаво партофт. Ҳикмати ландаҳур дар ҳавои кафкӯбии мо рақс кард. Охир, ба гуфтаи акаи Латиф, нақша 100% иҷро шуд. Вай аз кори мо ончунон қаноатманд гашт, ки дар хонааш зиёфат дод. Бачаҳо, як рӯзи дигар дар назаратон сол намояд ҳам дар деҳа меистед, хоҳишомез гуфт ӯ. Боғу роғи қаламрави моро тамошо кунед, куфти роҳро бароред. Дур шиканаду сухани акаи Латиф нест, сархушона гуфт Суҳроб. Саҳар Насим ба мо шарик нашуд. Вай либосҳои кориашро пӯшида дар танҳоӣ аз ман хоҳиш кард, ки бегоҳ баъди соат ягон бачаи дилпурро гирифта хонаи кампири маҳрам биёям. Як кори савоб аст, ёрдам мерасонӣ, ошно, табассумкунон гуфт ӯ. Розӣ шудам, вале дар ниҳодам боз ҳамон оташи шубҳа забона зад. Шайтоне, пинҳон медорӣ, а? Медонам, кори савобат киса фарбеҳ кардан аст, гуфтаам дар хаёлаш. Бегоҳ вақте ки дарвозаи назарногирро кушода ҳамроҳи Ҳикмати ландаҳур ба ҳавлӣ даромадем, Насим каланд дар даст бо ҳафсала лой мешорид. Ӯ нимбараҳна буд ва чор гӯшии дастрӯмолашро гирек баст карда дар сар монда. Бадани аз шӯълаҳои офтоб сиёҳгашта ва рӯю гардани арақшораш аз чарахсии лой пурхоҷ шуда буданд. Омадӣ? Оҳо, боз худат танҳо не, офарин, ошно. Ӯ каландро ба лой ғӯтонда рост монд ва омада аз ҷоли пашмини рахрах, ки лаби лойхона меистод, як панҷа коҳи нешхурд гирифту рӯи лой пош дод ва аз ба пояш онро сумзанон овоз баровард. Боми ҳамин кампирро андоҳа мекунем. Пулаш ғафс аст, ҳазломез гапи маро пурсид Ҳикмат. Беҳад, ҷавоб дод Насим ва чашмак зада хандон хандон афзуд: ба шумо ҳам мерасад. Ҳамин дам аз хона пиразани хароби хамидақомате баромад, ки дар даст косаи ҷурғот дошт. Моро дидан замон рӯи пурожанги ӯро як хурсандии беинтиҳо фаро гирифт. Хуш омадед, писаронам, нидо кард ӯ. Дарак наёфтам, а? Садқаи поки поту не. Кӯ болои кат бишинен, як пиёла чой бигирем. Кампир дарҳол хонг шуд ва бо меҳр ба Насим нигаристу дилсӯзона гуфт: ин бачаи меҳнатдӯзӣ азоб кашид. Хай, илоҳи умри дарози бобаракат бинад, гуфт ӯ ва чӯбчаҳои ҷо-ҷо рехтаи рӯи ҳавлиро чида сӯи оташдон рафт. Ин чӣ хел писари раис аст, намедонам. Дар пешонааш танҳо кор навиштанд, масхараомез гуфт Ҳикмат ва сари зону рӯи якандоз нишаста косаро бардошту сипас бо кафи даст лабонашро поккунон луқма партофт. Ин хел ҷурғоти муфтро ман ҳам ёбам, ба ҷои ҳафт кас кор мекунам. Ҳашар даъват кунед, намешавад, мома? Баъди андаке хомӯшӣ пурсид Ҳикмат. Дар деҳа ҷавонҳои бекорхоҷа, ба қавле беҳудагарди сагчарон ҳам кам не. Як зиёфат диҳед, кӯрро талқон мекунанд. Пиразан аввал дам назад. Парешонҳо ба таги чойҷӯш алов даргирёнд. Ниҳоят нафаси чуқур кашида хиҷолатомез гуфт: мешавад, писарам. Дар лабони хандаи дардомез аён гашт, ки ҳамон замон нопадид шуд. Дар ҳашари мардум иштирок накунӣ, кӣ ба ҳашарат меояд? Оромона гуфт ӯ ва ба хаёл рафт. Сипас магар аз гапи гуфтааш пушаймон шуд, ки бо оҳанги дигар шарҳ дод: не, меоянд, ҳама ҳурмат мекунанд. Аз ҳамсояҳо гила надоруму, лекин ҷангал берӯбоҳ намешавад. Баъзеашон гап мезананд. Чӣ гап мезананд? пурсидам ман. Насим сурфии маънидорона кард, яъне кунҷковӣ баст, аммо дер шуд. Ту ҳам бачаи калон дорӣ, мегӯянд. Ин гапашон ҳақ, пичиро зад кампир. То кай шаҳргардӣ мекунад? Чӣ ҳам мегӯӣ? Мома, Боз либоси кӯҳна ҳаст? Овози Насим сухани ӯро бурид. Ҳаст, бачам, ҳама чиз ҳаст. Ғурғуркунон ба хона даромади кампир ва пас аз фурсате ду шиму куртаи нимдошти обшуста дар даст аз дар берун шуду ҳасратомез гапашро давом дод. Бача ки шаргард шуд, сари очаш кал мешавад, мегӯянд. Ин гапҳо ҷон дорад. Мо ҳам аз нули зоғ афтидагӣ бар ин як бача дорем. Аз кӯдакӣ чой нозу нузе ки кард, бардоштем. Ҳар чӣ дилаш хост, муҳайё кардем. Гуфтем, ки ба камол расад, ақлаш ба сар мезанаду аз сои дастамон мешавад. Кампир бо шоҳҷоруб корҳои парешони атрофи ҷуворро рофта илова кард. 4-5 сол пеш мактаба тамом карду Душанбе рафт. Аз чӣ бошад, дар лабони момии Маҳрам нешханд пайдо шуд. Мехонаму омода ҷои директорро мегирам, гуфт. Ҳам ёронаш кайҳо баргашта соҳиби кору вазифа шуданд. Лекин хондани бачаи мо ҳеҷ неки охир дорад. Баъзеҳо овора мекунанд, ки гӯ намехонад, овора мегардад. Ман як одами пир. Росташа аз куҷо донам? Соле як ё ду маротиба мисли меҳмон хона меояд. Гов ё гӯсолаеро бурда мефурӯшаду пулаша ба киса мезанад. Дандон сафед намекунам. Хайр, дар ғарибӣ ба чашми шиносу ношинос ташнаву гурусна гаштани бача айб аст. Дила танг нагир, мома. Бепарво, ҳатто насиҳатомез гуфт Ҳикмат. Мон дар сояи давлатат гардад. Ҳоли ин азоба фаҳмиданат душвор, бачам. Ба хандаи тахт гуфт момаи Маҳрам. Фарзандат калон, дар дами пирӣ аз танат доста бад сӯхтани дили ҷигари момото мефаҳмӣ. Не, ягон чиз аз бача дареғ дорам, хокистар шавам. Тану ҷонаш сиҳат бошад, барои ман бас. Ман паси девор гузашта либосҳоро иваз кардам ва маънидорона ба Насим нигаристам. Вай зоҳиран он чунон бепарво буд, ки гӯё суханҳои пирзанро нашунидааст ва майли шунидан ҳам надорад. Ӯ лабу лунҷи лойро бо ҳавас, бо як устокорӣ ҷамъ мекард. Ҳикмат ҳам шояд аз таъсири дарду аламҳои пиразан андаке андешаманд менамуд. Меҳр дар чашм гуфтаанд. Овози нарми кампир ба гӯш расид. Бача ки парончаку аз чашм дур шуд, меҳраш то рафт кам мешудааст. Вай ба як села гунҷиш, ки панҷ-шаш қадам дуртар аз лойхона байни нешхурдҳо чириқчуруқкунон дон чида ба чӯҷаҳои навпарвозшон медоданд, бо табассум ишора кард. Бин, донаи даҳонаша нахӯрда ба бачааш медиҳад. Модарда синаи раҳм аст, тақдираш ҳамин. Лек пагоҳ чӯҷааш парида ба кадом гӯшаи дигар меравад, чӣ кор кунад? Дили оча ба бача, дили бача ба кӯча, мегӯянд. Кампир даме хомӯш гашт, рафта чой овард ва хандон хандон илова кард. Агар зинда монаму сағира як бори дигар ба чангам афтад, коре мекунам, ки ба халосгар зор шавад. Занаш медиҳам. Ҳамаша фаҳмидам. То соҳиби зану фарзанд нашавад, то бори зиндагӣ ба гарданаш наафтад, ба хаёлам оворагардиро бас намекунад. Қуввати дармони худам ҳам кам шудааст. Мӯйсафеди ҳамсоя, марди миёнқади ришсафед, дастҳо пушти паси пушт ба фурҷа қадам ниҳода назди мо омад. Кампир ӯро ҳам бо чеҳраи кушоду суханҳои ширин пазируфт. Маҳрам, ту одами барӯзӣ ҳастӣ. Ба мо саломкунон овози марғӯладорашро баланд кард мӯйсафед. Дастёрҳои беминнат ёфтаӣ. Вай даме балой ва Насим зен монду таҳсиномез луқма партофт. Бача, лои олиҷаноб кардӣ ку? Насим дам назада танҳо табассум кард. Дар мактаби лойгарӣ мехонӣ? Не, ҷавоб дод Насим ва хандид. Дар мактаби лойҷамъкунӣ, пичинг зад Ҳикмат. Хайр, ин ҳунарро аз куҷо ёд гирифтӣ? Шубҳаомез ба Насим нигариста бо шакарханд пурсид мӯйсафед. Худ аз худ одам ин хел лойгари нағз намешавад. Дар сағирхона, бобо. Пас аз чанде хомӯшӣ ҷавоб дод Насим ва афзуд. Рӯзҳои таътили тобистон ба кампиру мӯйсафедҳои шинос кам кам ёрдам мекардем. Он ҷо, бобо, одам ҳар хел ҳунарро ёд мегирад. Ҳа, рамузгирона, вале ҳайратомез нидо кард мӯйсафед ва лабҳои шерозадори ҷелакашро бардошта болокияш хасту андовачӯбро бо ним сатил об гирифта ба зина андешаманд болои бом баровард. Ман мисли одами сармозада карах шудам. Баданамро сардӣ, дурусттараш раъша фаро гирифт. Нигоҳамро аз Насим, ки табассуми азалӣ дар лабонаш сайр дошт, гурезондам. Насим бо сатил лой пур мекард. Ман онро бардошта то таги пореза мебурдам ва бо чангаки сари арғамчин андармон мекардам. Ҳикмат лофзанон зӯр зада сатилро кашида болои бом мебароварду бурда пеши мӯйсафеди андовагар мерехт. Пиразан дар атрофи оташдон мисли гаҳвораҷунбони ҷунбуҷӯл дошт. Пас аз 2 соат андоваи бом анҷом ёфт. Маҳрам, 3-4 соли дигар бома андова накунӣ ҳам мешавад, лаби бом рост дода қаноатманд гуфт мӯйсафед. Лой не, мум аст, нағз тунукаш кардам. Муҳобот не, ҳини барфу борон як қатра об чакад, ман зомин. Ва ба гӯшаи чашм ба лойхона нигариста нидо кард: оҳо, боз лой мондааст ку, инаш ҳам дар кор мешавад, рӯи сурфаю аловхонаро рағд мекунам, хушҳолона гуфт кампир ва ба Насим нигариста пичиро зад: садқаи дастакот, бачае, имсол ба ҷони ман танакор шудӣ. Лаби ҷӯй, ки аз саргаҳи кӯҳ мисли арғамчини сафед печутобхӯрон хамида байни деҳа бо шӯру валвала парешон мешуд ва дар шафати ҳар ҳавлӣ аз новадон мерехт, дасту лойҳои лойодамонро шуста ва азми рафтан кардем. Ҳай, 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 ба ҳеҷ куҷо намеравем! Кампир изтиробомез ба Насим нигарист. О, ту чӣ хел одамӣ? Коҳама даравидӣ, ҳезумма овардӣ, боми кулбаҳоро андова кардию як бор даромада лаби нонама намечиканӣ. Ба Худо, хафа мешавам. Барои ин мала бошад бас, кинояомез гуфт Ҳикмат. Аммо кампир ба гапи ӯ эътибор надоду аз банди дасти Насим дошта сӯи ҳуҷра кашола кард. Нони тайёрро нахӯрдан нағз не, бачаҳо, ришашро ба шонаи чӯбин шоназанон гуфт мӯйсафед. Кампири ғариб аз саҳар боз ҷунбуҷӯл дошт, хафа мешавад. Вақте мо ба ҳуҷра ворид шудем, момаи Маҳрам ба чолокии ғайричашмдошт ҷо ҷой рӯи якандозҳо болиш мегузошт. Насим ҳайкалвор рост дода суратҳоро тамошо мекард. Оҳо, тамоми нозу неъмати дунёро муҳайё ку, нидо кард Ҳикмат ва аз боло гузашта каҷпаҳлӯ пичинг зад: ба писари раис малах, ба ману ту тановули хӯрок нақд наим. Ман ҳам ба суратҳо чашм давондам. Як бари деворро аксҳои хурду калон, ришдору бериши ҷавони ҷингиламӯе оро медод. Ӯ гоҳ дар ҳалқаи духтарҳо ҳангоми ханда, гоҳ худаш танҳо, сигарет дар лаб, вале дар ҳама ҳолат чеҳраву нигоҳаш фориғбол, шоду масрур аст. Суратҳои Рабиҷонам, овози пиразан аранге ба гӯшам расид. Ҳам бачаам бепарво суратхона ба ман монда рафтааст. Кай донад, ки ҷигари очааш барои ӯ шабу рӯз доғ аст. Гоҳ гоҳ аз алам ба суратҳояш ҷангу гилагузорӣ мекунам. Хай, бачаҳои ҷун, бишнен. Насим гӯё аз бемадорӣ ёрои ҷунбидан надошт. Вай аз ҳама поин мисли ҷуволи холӣ рӯи кӯрпача нишаст. Аз чӣ бошад, ваҷоҳати ӯ тамоман тағйир ёфт, лабонаш пирпир мепариданд. Дили ман ҳам фишурда шуд. Шояд ӯ мисли ман ва ҳоло дар бораи Пакана, писари момаи Маҳрам ва боз ҷавонҳое, ки ба шаҳр рафта, деҳа, модару падари пир, зану фарзандашонро аз ёд бароварда овора мегарданд, ба хаёл рафта бошад. Момаи Маҳрам табақи ошро, ки болояш ду мурғи лолабарг барин сурх меистод ва бӯи зираву қаламфураш дар фазои хона мепечид, оварда байни дастархон ниҳоду шодиомез гуфт: марҳамат, бачаҳои ширин, шумо бихӯрену ман тамошо кунам, ҳавасам бишкана. Кӣ медонад, ки ҳозир сағирии ман дар куҷосту чӣ ҳол дорад, чанд вақт боз наомадааст. Ҳай, ҳай, барои одами дандондор роҳати ҷон будааст, ҳасратомез пичиро зад мӯйсафед. Насим бо сари хамида хомӯш меистод. Ҳанӯз ҳам бо гӯшаи чашм дуздида дуздида ба суратҳо менигаристу мисли соҳиби хона ба табақ назарфиребона даст дароз мекард. Дар кор тарангу дар хӯрокхӯрӣ бузи ланг будаед, бачаҳо, ҳазломез эрод гирифт мӯйсафед. Дар синну соли шумо як лаган палова худам танҳо мехӯрдам. Инҳо ҳамин хел ношуд, наволаашонро ба зӯр фурӯ бурда хеле овоз баровард Ҳикмат ва ширинкорона афзуд: ин гарангҳо ғафсии корро мекоҳанду тунукии нонро. Ин ҳам ҳикмати ҷавонмард аст, ришашро ҳилол кашида гуфт мӯйсафед. Лекин аз тамошои сурат ҳеҷ чиз намерасад, ба хӯрок нигаред. Шомгоҳон ҳамгоми хайрухуш момии Маҳрам ба ҳар яки мо дастрӯмоле бахшид. Аз мани пири табаррукӣ, гуфту, гоҳ гоҳ мӯйлабҳои базебатона тоза мекунену мани танҳову дар ҳасрати рӯи писарро ба ёд меорем. Сағири номард ҳай ҷигаркабомон кард. Хайр, Худо нигаҳдоратон бошад. Тамоми роҳ Насим мисли одами кару гунг хомӯшу саркашол, ғамгин, хотирпарешону андешаманд омад. Шояд кинояҳои Ҳикмат ба дилаш намеғунҷиданд. Манам акнун дар дил бори гароне доштам. Чанд маротиба азм кардам, ки сухане гӯяму дил холӣ кунам, аммо натавонистам. Дурусттараш, ҷуръатам нарасид. Охир як соли расо ман ҳам қатори дигарон борҳо бо захми дили ин бачаи беозор, ки бепадару модар, дастпарвари ятимхона будааст, ханҷол задаму ӯ ҷавобе надодааст. Не, не, ӯ ба ҳоли ман, ба ҳоли мисли зарбаҳои сахт азобовар буданд ва моро ба ҳоли дигарон ҳам табассуми талх, хандаҳои гирьяолуд ва пурдард кардааст. Ва акнун он табассуму хандаҳо мисли зарбаҳои сахти азобовар буданд ва моро зери бори гарони гуноҳу шарм мегузоштанд. Ҳа, одам вақте ки гуноҳи худро ҳис мекунад, вақте ки аз кирдораш шармсор мешавад ва ба чашмони бегуноҳи шахси таҳқиршуда нигариста наметавонад, бениҳоят азоб мекашад, дар оташи афрӯхтаи худаш месӯзад. Бепарво, кӯтаҳандеш будаӣ, маломатомез гуфтам ба худ. Акнун илоҷе ёфта бахшиш пурс. Бачаҳо, ҳоли писари раисро напурсед, боб шуд. Ҳамин ки ба назари хаймаҳо расидем, беғамона қоққоқ хандида нидо кард Ҳикмати ландаҳур: «Бинед, ҳатто нафасаш намебарояд. Охир рӯзи дароз хар бар ин кор карду як тини зардак ҳам фоида нагирифт». Ҳама тамасхуромез хандиданд. Баъзеҳо аз бебарории Насим шод гаштанд, аммо ӯ хастаҳолона, вале табассум ба лаб рӯи кат дароз кашид. Шаб ман мижа тах карда натавонистам. Насим ҳам пайваста паҳлӯ мегашт ва нафаси чуқур мекашид. Саҳар вақте ки бо акаи Латиф хайрхуш кардем ва ба мошини совхоз, ки моро то маркази ноҳия мебурд, савор шудем, Насим кати сафарияшро ба ман супорид ва илтиҷоомез пичирос зад: «Ошно, инро бурда ба бои занбур супор. Аз номи ман албатта саломаш расон». Вай чашмони хаста ва аз ғояти бехобӣ сӯхтобашро мандорона ба ман дӯхт ва табассумкунон афзуд: «Аҳвола худат дидӣ. Ман 4-5 рӯзи дигар дар хонаи кампир меистам». Ҳай кунед, овози дағали Суҳроб, ки ҳамчун роҳбари гурӯҳ дар паҳлӯи шофер менишаст, мисли ғингоси пашшаи фасли тирамоҳ гӯшамро харошид. Маътали ҳар мардикоре аз хонаи падар безор истодан шарт нест. Мошин нолаи бедарак ба дарде кашида, таккон хӯрда ба роҳ даромаду гарди хок ба ҳаво хест ва аз паси пардаи сафедтоби чанг пайкари Насиму акаи Латиф аранге падидор шуд. Онҳо дар таги чинор рӯ ба офтоб истода ба мо менигаристанд. «Хайр, роҳи сафед, бачаҳо», дасташро бардоштаву алвонҷ дода, бо овози ларзон фарёд зад Насим. Ҳар қадар мошин бо роҳи пурпечутуби кӯҳистон нолишкунон хазида боло мерафт, дили ман аз аламу хиҷолат лабрез мешуд ва мехостам ҳарчи тезтар ин қиссаро ба рафиқонам, мисли худам дилношиносу бедардҳо, бигӯяму бигӯям.